Хуб, ассалому алайкум ва бародаро, ҳамватано, бинандагони бениҳоят гиромӣ ва олиқадр. Умедворам, ки ҳама каса хуб, сиҳат, саломат, сарбаланд, хонаобод ана бошед. Хуб ки бошед, дӯстои азизам. Ана дар ҳол ки дуромаден, аввалин хизмате, ки шумо мекунен дар роҳи ояндаи фарзандотон, ин чизе аст, ки чизи ҳақиқата бигӯем, ки поделить кардан аст ва фикру назари солими худтона бигӯем зери коммент навишта. Иншолло, умедвор ҳастам, ки барои хотири ояндаи фарзандотон, ки фарзандотон як ҳолате, гӯем, ҳамин ситуатсияи мову шумо задагӣ ҳастем, дар ин ситуатсия назана, яъне ояндаи фарзандтон хубтар шава, ҳатман шумо кӯшиш мекунед, ки аз ин чизҳо, бигӯем, ба сарбаландона истифода баред. Ира барои хотири маам не, барои хотири худтонам не, балки ҳамун барои хотири ояндаи фарзандотон. Дӯстои азизам ва ҳамватанои бениҳоят гиромӣ ва олиқадрам, имрӯза мавзӯи мо: чанд сол аст, ки свет дар Тоҷикистон, яъне мекушанд, барқа мекушанд. Чанд сол шуд мекушанд ҳамин чиза дар минтақаҳои шумо? Ва дар ана ҳамин масъала ман барои шумо саволҳо дорам. Мехоҳам фикру назари шуморо бифаҳмам дар ҳамин бора ва дар охир ҳам, чуноне ки гуфтаниҳои худи манам, бигӯем, ки ҳаст, манам мисли шумо дар Тоҷикистон зиндагӣ кардагӣ ҳастам. Манам мисли шумо дар ҳамун барқ хомӯшкуниҳо дар ҳамун ҷа будам ва дар ҳамин масъалаҳо мехоҳам, ки суҳбат кунем, барои он ки бозам имрӯз ҳамин масъала сар зада истодааст. Яъне ки мо ҳамаи мо медонем ва медонистагимонам худмонро ба нодонӣ мегирем. Яъне чандин сол ҳасти қувваи барқи мо фурӯхта мешавад. И дигар дар и савол карданам не стоит аст, ки қувваи барқ куҷо мешавад, чаро об кам мешавад, чаро, намедонам, дар зимистон ремонт мекунанд. Ё ҳамашон як бештар аз афандӣ нест. Ино ҳамун қатори ҷумлаҳои афандӣ да дохил мешавад, ки свет куҷо мешавад, чӣ ба дар зимистон ремонт мекунанд. Ино як калимаҳои афандӣ аст. Ҳамаи мо шумо медонем, барқ фурӯхта мешавад ва ин авлод дар ӯ маблағ кайфу сафои худша карда истоданд, қасрҳои худа сохта истоданд, дар хориҷаҳо, бигем, ки хонаҳо харида истоданд, дар Дубайҳо истироҳат карда истоданд, охирон модел мошинҳоро савор шида истоданд. Ин ҳамаи мо шумо чӣ кор мекунем, медонем. Ира и ҳоҷият дигар ба гуфтан ҳал намешавад. Бародарои азизам, ин саволҳое, ки шумо дода истодед, Астанаев сабаб аз рафтан ҳаракати аз гурӯҳи 24, яъне ки биен, агар кадомитон ки хоҳен барои чӣ рафтагӣ ҳастам, аз ин якта пеш, яъне рӯзи 31-м ман видео кардагӣ ҳастам, видео ҳаст, шумо метонен аз ӯ видео даромада. Ман ҳамҷа навиштагӣ ҳастам: Астанаев, бале, ман аз гурӯҳи 24 берун шидам, яъне баромадагӣ ҳастам. Метонен ҳам видеоро тамошо кунед, кадомед ки агар хоҳен тамошо кардан, яъне донистан. Савол дигар ҳоҷият такрору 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 ҳамин такрор кардан ё ки ҳамин савол додан қатъи Ҳоҷи Мирзорам девона кардем дар дуруни масҷидана. Ҳоҷӣ, ана занам қатъи таърих хоб кунем, чӣ мешава? Хат менависанд. Абача, ана ҳоҷӣ, оббозӣ накунем, чӣ кор мекунад? Ана ҳоҷӣ, дар вақти торат дертар кунем, чӣ мешава? Абача, ту одами мусулмони, инсони. Ҳами ҳамуқа савол доданда ҳамун ҳоҷӣ як бор мухтасар гап задагӣ буд. Метонистем, ки гӯш кунед навори ҳамура ё кофта ёфта ва бигем, мухтасаран ҷавобтона бигирен. Бовар кунед, ҳар ҷумъа ҳами саволу ҷавоб, саволу ҷавоб, саволу ҷавоб, саволу ҷавоб. Ана ҳоҷӣ, торатат бишкана, дар вақти намоз сразу ният мекунӣ ё ки бо торат мекунӣ? Як гапҳои гап мезаден, бовар кунед, ҳамун Ӯам куам ҷавоб додан мегирифт. Ман мешиштам, охи мегуфтам, чӣ аст ҳамин мардума намира гуфтан. Мухтасар, як видео, ки дар ҳамин ҳамаи бора ҳар рӯз партош пус мардумам ком омад, бугун ҳам видеоро тамошо кар, мефаҳми, тора дар вақти намоз бишкана, чӣ кор кардан дар кор аст. Як саҷда мерад, торатш мешкана. Бисёр нахӯ, пешаи намоз хондан камтар бихӯ, торату намешкана. Мезани, шикама сер мекунӣ, хам мешавӣ, зонут, шикамат ғам мета, конечно, торатут мешкана. Хулас, дӯстои азизам, агар ки шумо хоҳем, ки яъне барои чӣ сабаб, чӣ чӣ аст, чӣ шид, чӣ нашид, яъне ки байни мо ягон конфликт буд, ина ҳаминҷа боз ҳам мегӯм, ки байни мо ягон конфликт набуд, ягон чиз набуд. Ман ба бародар Суҳроб ҳамин рӯзам суҳбат кардагӣ ҳастам, ба дигар бародар дина шавам, бигем, ки ба дигар бародаро суҳбат доштем, группада гап задем, шиштем, ханда, табассум. Ҳамчуноне ки ман ҳамуҷа бидам, яъне ки дар ҳамуҷа ҳаракат мекардам, ё ки ҳамчуноне ки ҳозир имрӯз мустақил ҳаракат мекунам, ин ҳамин ҳамин аст, халос, дигар ягон чиз нест. Ҳамватанои азизам, иҷа ягон, бигем, ки конфликт шидагӣ нест. Бародар Суҳроб, бародар Ашуров, бародар Ҳоҷиалӣ, бародар Убайд Ансорӣ, бигем, ва дигар бародарон барои ма шахсан, бигем, ки бародар ҳастанд, мемонанд ва ман ҳеҷ вақт он дӯстима аз ӯ канданӣ нестам. Халос, танҳо мехоҳам, ки яъне каме озодтар худам ҳарфҳои худма бугум. Баъзе ҳолатҳо мешавад, ки баъзе ҳарфҳоро мегум, воқеан ҳам дар як ҳаракати сиёсӣ, бигем, ки и нотуғрӣ мегирад. Ман бисёр вақт баъд худдорӣ мекунам, бисёр чизо дар дилам мемонад. Ҳамин мондана, фикр кардана, саром сафед чид рафт, бояд бугум, конкретно гап занам. Барои ҳамин ман гуфтам, ки биё, ман ҳама ҳараката зарар нарасонам, бигем, ки мустақил ҳаракат кунам. Ягон чи нест, дӯстии мо, бародарии мо, бигем, ки ҳамавақт буд ва мемонад. Дигар ин чизҳоро аз пуштиш нашин. Дӯстои азизам, имрӯза савол ҷавоб мекунем, баъд дар охир ман хидмат суҳбат мекунем. Иҷа бародар Илёс омадааст. Ассалому алайкум, бародар Илёс. Ассалому алайкум, ака. Ва алайкум салом. Умедворам, саломату сарбаланду хонаобод ҳам бошем. Раҳмат, ака, умедворам, шумо хубен. Беҳтарин ҳолат ҳаст, ҳамун ҳолат ҳаст, ҳамун Астанаев ҳастам, ягон грамм тағйир наёфтам, ягон чишидагӣ нест. Боз ҳам инами барнома барои мардум, яъне ин канал ходими халқ, дар хизмати халқ ҳастем, мемонем ва то, бигем, ки ҳамон вақта. Як чиз дигар, як нуқтаро зикр карда бигзарам, ки ман навасаи раиси Астана ҳастам, яъне ки инсоне ки бобои мо, отои мо барои ин ватан, ин сарзамин ҳар чизе ки аз дастшон омадагӣ аст, хизмат кардагӣ аст ва ман яъне насли анаму инсонҳо ҳастам. Ма як инсоне ҳастам, ки як инсонҳои табаррукӣ қатъӣ, бигӯем, ки шишта дар сари дастархон чойхӯрдагӣ инсон ҳастам. Яке мегӯянд, ки дар Тоҷикистон дута инсон буд, дута раис буд, ки дар вақти СССР, гӯем, ки ҳамон сарлавҳаҳои газетаҳо да меистод. Якташ Урунхоҷаев буд, дигареш бобои Миралӣ Маҳмадалӣ буд, ки дар анаму колхози анаму инсон, анаму инсони бузург, анаму инсони шуҷоъ, ки дар вақти СССР, бигӯем, ки ҳамин дута аз Тоҷикистон, аз тоҷикон, ки сарлавҳаи газетаҳо да меистод, якташ Миралӣ Маҳмадалӣ буд. Ман дар колхози ӯ таваллуд шидагӣ ҳастам, ман ҳамроҳи ӯ чой хӯрдагӣ ҳастам, анаму инсон қатъӣ, яъне ки бобои мо қатъӣ дӯстӣ доштанд, мо қатъӣ бигӯем, ӯ инсонҳое ҳастанд, ки хонаҳои мо омадагӣ ҳастанд ва хонагиҳои мо хонаҳои ӯ рафтагӣ ҳастанд. Ва ман мутмаин ҳастам, ки дар ҳамун гавҳора бидагим, гавҳораи мара ҷумондагӣ ҳам ҳастанд. Онҳо хеле инсонҳои бузургҳо. Мо ҳамавақт барои халқ ҳастем, аз халқ ягон грамм дур намешем, ира фаромӯш накунем. Барои ҳамо, бародари азизам, имрӯза мавзӯъда мегзарем, дигар ин темара, бигӯем, ки маҳкам мекунем. Имрӯза мавзӯи мо: чанд сол аст, шумо ёд дорем, дар Тоҷикистон барқ хомӯш мешавад, яъне ки зимистонҳо, айнан зимистон. Чанд сол аст, шумо ҳамин чиза ёд доред? Ассалому алайкум як бор дига, ака. Салом ба кулли тамошобинон. Ака Астанаев, ман худам 23 солаем. 23 солаем. Аммо ай ҳамун таваллуд шидагим то инам чуғота фақат светкашия дидагием ман. Аз он рӯзе ки худта ёд дорӣ, ҳамин барқ хомӯшкунӣ хел ҳаст. Падар дорӣ, бародар, ака, падар, аз худ бузургтар инсонҳо? Ин ҳоли ҳоли дар барам як бачаи, як ҷиянам шидагия, падарам дар хона ховая. Хоб, ана дар ҳамин қасоли куштани барқ ягон бор шумо оилавӣ, падарат, акат, амакӣ ягон тасмим гирифт, ки ҳамин чиз кушта шида истодааст, фарз кардем, бояд ман як коре кунам, ки ҳамин хонама, фарзандма, модарма, падарма, занма, як коре кунам, ки як чизи бисозам, ки ҳамин гарм куна хонама ё равшанӣ бита дар хонам? Ҳамин кӯшиш, ҳамин фикрҳо, ҳамин тасаввуротҳо худи шумо ё падари шумо ягон бор дар ҳамин масъала гап задагӣ ҳастем, фикр кардагӣ ҳастем шумо? Ака, санаи вақте ки мо хурд будем, мактаби миёна мехондем, мисол, ҳамин зимистоно вақте светкашӣ мешид, дар хона мо движок доштем. Мо, мисол, движок доштем, света фақат ҳар саҳар як саат, дар як сутка як саат свет медоданд. Дар қишлоқ мо зиндагӣ мекардем. Мисол, мо движок доштем, як движоки майдак доштем, ҳар бега 3 саат барои хона, мисол, ба движок свет медодем. Як саат дига, як саат дига саҳар давлат свет медод, тамом. Яке ҳеҷ вақт хеле тасмимам гирифтагӣ набудем. Ки мисол ҳамин хона, ҳамин зимистон свет мембра, ҳама мембра. Ҳамун печкае ки сохтагӣ аст, ӯро урус сохта омад. Вақте ки урус омад, гирифт, баъд ҳам печкасозиро ёд дод, ҳамун печкара сохт. Благодаря ҳамун, нафрат ба рус ҳам кунем, имрӯз благодаря ҳамун фикри рус, ҳамун печка то имрӯза бигем, ки мо ҳамро истифода бурда истодем. Мо ягон бор фикр кардем, ки аз нигоҳи худат, ки мо ҳамин чиза тағйир битем, ягон намуди дигар намуд тағйир битем, ки ба як алови камтар расход шава, хоб, ҳамун чиз қати битона як хона не, ду хона гарм шава, ду хона не, се хона гарм шава? Ҳамин тасмима гирифтагӣ, ягон бор фикр кардагӣ ҳастен худи шумо ё падартон дар ҳамин масъала ягон бор гуфтагӣ аст, ки биё, ҳамин зимистонда, мисол гирем, як тайёрие бибинем, ки ҳамин хонаомон хушрӯ гарм боша, ҳамаш медонем, ки свет намешава ай соли дигар? Ягонам хе тасмим? Ака Санаев, мақсади шумо, ки мардум барои хуш ягон чи навигарӣ карда боша, мисол, мардум барои мардум бе печкаи рус, ки худаш придумать кардагаи рус, беғайра и, мисол, мардум ягон чи худаш придумать карда метавониста боша, мардуми Тоҷикистон? Ман фикр мекунам, не, ака, барое ки мардум ҳамаш, почти мардум ҳама бесаводае. Ташаккур. Ҳамин система мардум ҳамаро бесавод кардагия, ба худо, и чи аюн, ака. Ташаккур мекунем шумо. Хоб, ягон гуфтани дошта бошем, бигин, то ки фикр. Мисол, мо нами, мисол, ами кишварҳои минтақаи мо, Қирғизистон, инҷоро мисол нигоҳ кун, ами Узбекистон, мисол, тамоми чизҳоро уже производство мекунанд дахшон. Да мо чӣ? Да мо як режим, ин режимам ҳар хел меша, мисол. Бародарам, гуфтанӣ аст, ки падартам бесавод аст? И ба фикр, ки ҳамаам хела, ҳама як мнение дора. Ташаккур, ташаккур. Миннатдорем. Дигар каса қабул кунем, зуд зуд имрӯз фикрҳоро бигирем. Майли, ака, зинда бошӣ. Бародаро, лайка фаромӯш накунед. Саломат бошӣ. Мо ҳама вақт бигем, ки дар байни миллат ҳастем. Чӣ хеле ки гуфтем, моро бобомон аз як тарафе, бигем, ки бобома модариш, бигем, ки ин бобои Восе, яъне насли Восе ҳаст. Бобои Восеам барои миллат, бигем, ки мубориза бурдагӣ аст барои озодии миллат. Шояд аз хуни ӯ дар мо омадагӣ боша, гузаштагӣ боша. Яъне ки мегӯянд, ку чанд поколение баъд ин хунам передаваться мекунад, шояд аз хуни ӯ боша. Бигем, ки мо ҳамавақт барои ватанмон мубориза мебарем, ягон мушкилӣ надорад. Хуб, бародари шумо, салом алейкум. Салом алейкум. Умедворам, хубу сиҳату саломат, хонобод ҳам бошем. Иншаллоҳ, ай шумо пурсем. Ташаккурҳои бениҳоят зиёд. Савол сари аст, ки дар барқ хомӯш мешавад, чӣ садое ҳаст? Ҳозир, ҳозир, як ҷои хубтар ё муносибтар барои суҳбат кардан. Салому алайкум. Дар ҷои зиндагӣ дорӣ, ки дарот, ба фикрам, ки ба домкрат ҳуй мешавад. Бале. Хуб, дар Тоҷикистон, яъне дар минтақаҳои шумо, чанд сол аст худат ёд дорӣ, ки свет, яъне барқ кушта мешавад, хомӯш мешавад? Аввал ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Худованд ҳамаи шумо бародаронам нигаҳбон бошад. Ман худам 30 сола ҳастам. Аз вақте ки ба дунё омадум, свет, гуфтин гапо, ки мемурд, дар мегирифт. Бовар ка, дар қишлоқ будем. Вақте ки дар қишлоқ будем, светҳо гирён мешуд. Бовар, ҳама хурсанд мешудем. Свет мемурд, зиқ мешудем, ақорат мекардем, свет куша. Мисол, ҳамун қишлоқ. Фарз кардем, чанд сол аст ҳамин хурсандӣ ва зиқии шумо давом дод, давом дода истодааст? Чанд сол ҳамин ҳолат шуд? Ака, ай 2011 ман Россия омадам. Хурсандам, ки свет дорам дар Россия. Хуб, модар, падар дар куҷо аст? Раҳматӣ, модарам гузаштагиам, падар дар Тоҷикистон. Ака, додар, апа, хоҳар? Тоҷикистон. Баъд чӣ хел ту хурсанд мешавӣ дар ҳолате, ки ӯ дар бесветӣ мешинанд, ту свет дорӣ? Не, ака, шумо мисол гуфтем, ки мисол кай свет, мисол, Россия ки омадум, света дидум. Мисол, баъд аз ҳамин сол бесветӣ зиндагӣ кардан, яъне ягон бор худат, падарат, акат, додарат, гирди атрофат, амакӣ, тағоид, намедонам, язнаҳо, ягон инсон ягон тасмим гирифтан, як бор шиштаам хел, ки биёен, мо як чизе бисозем, ки як чиз придумать кунем, биё попробовать кунем, як чизе бисозем, ки ҳамин сол зимистон мурданда мо азоб накашем, мо ҳам бигем, ки тапак насӯзонем гигова кунем, ки мо як коре кунем, ки аз дигар чиз гармӣ бигирем дар ҳамин хонамон, яъне ки хонамон гарм бошад? Ягон бор сари ҳамин чиз фикр кардагӣ ҳастанд? Худтан фикр кардагӣ ҳастӣ? Бале, ака, рости гапа гум, фикри як, мисол, мнение худум буд, мнение падарум, мисол, калоному кати гуфтем, отопление кунем, ай свет мурдану, мисол, манами чӣ хела манам Россияда мебинӣ, отопление система, мисол, я ҳезум кати, я чӣ кати бояд кардан дар кор, ё, мисол, поруи гов кати, мисол, ягон газа, ягон истеҳсол кунем. Хулоса, корумо барор нагирифт. Хулоса, намешавад, то агар ҳамин боло ва ё нараванд ай вазифа, мо ҳеҷ кор карда наметонем. Саломат бошӣ, бародар. Фикр назари дигарро мегирем, иншоалло, ки умедворам Худо нигаҳбонат боша. Бародарои азизам, ҳамватанои азизам, якта яктам ки очират қатима шуморо қабул мекунам. Дӯстои азизам, яъне ки поделить кардана, яъне фикр назари солима, кадоме ки пайваст шидан намехоҳад, дар иҷа дар коммент навиштана фаромӯш накунед, дӯстои азизам. Хуб, ки боша, ана бародарое ки дуромадем, суҳбат кардем, дар ҳол бигем, ки студияро тарк карда, аз Ютуб пайгирӣ кунем. Ана Хуршед, салом алейкум. Хуршед, ба фикрам, навиштанӣ, Хуршед навиште. Салом алейкум, бародар Хуршед. Ва алейкум ассалом. Умедворам, хубу сиҳат, саломат, сарбаланду хонобод ҳам бошем. Алҳамдулиллоҳ, умедворам, аз Худованд сиҳат ва саломат ҳастем. Ташаккури зиёд. Хуб, чанд сол мешавад, ки ёд дорем, ки дар Тоҷикистон барқ хомӯш мешавад, яъне ки зимистонҳо азоб мекашед мардум, хонагиҳо? Чанд сол мешавад ин чиз такрор мешавад дар зиндагии шумо? Астана, Астана. Бифармо. Алло. Бале. Агар ман бовар кунӣ, шукр, 50 дурмадам, аз ҳисоби ҳамин 50 соли умрам дар Тоҷикистон ягон ободия надидам. Ман 20 сари сол мешава, ҳаёт ба сар бурда истодум ба оилам. Дар 20 сол дар ай пули Тоҷикистон ман $50 даромад кардагиём. Омин, Аллоҳ акбар. Хуб. Наход ки мо дар Тоҷикистон Ака, бибин. Наход ки мо дар Бародар, бародар, бибин, имрӯз мо даромад ва баромади шумо ё ин ки дигар каста барнома надорем, суҳбат накарда истодем. Имрӯз чанд сол мешавад, ки дар он минтақае, ки шумо зиндагӣ мекунед, ёд дорем, чандин сол шид, ки ҳамин, бигем, ки тӯи Эмомалӣ давом дорад, светкишӣ, бигем, ки азоби мардум, зимистон, ҳамин чизҳо чанд сол мешавад, давом дорад дар чизи шумо? Чанд солша ёд доред? 30 сол мешавад. 30 сол. 30 сол. Шумо 50сола ҳастен. Ягон тасмим гирифтен дар зиндагитон, ки як бор без ҳамин чиз уже, бигем, шида истодааст, ман бояд як тағйироте кунам, ки ҳамин сол, бигем, ки аз ягон чиз як рӯшанӣ бигирам, ки зависимый набошам, мисол, аз ягон чиз як гармие кунам, ки ҳамин хонаҳо, бигем, ки камтарин расход кунам, гарм кунам, ё ки фақат ҳамин умедтон дар ҳамо гии гов буд? Не, не, ман на самом деле ман дар Тоҷикистон зиндагӣ мекунам. Барқи Тоҷик рафтам, гуфтам, ки ҳамин плитаи мо як анами гуфтам, сирх намешавад, ки авқот муна дозем. Даже гашт гуфт, ки Барқи Тоҷик гуфт, раве, гуфт, ай раиси маҳалла, гуфт, вай гире, ово коғаз гире, биёре, тие, мо равем, трансформатортума вай кунем, алиш кунем. Охай, ман гуфтам, то кай мо, гуфтам, ҳамин хел месем, мо дая линия 40 кас шиштагием. Бародар, ман нагуфтам, ки имрӯз раиси маҳалла, раиси барқ, раиси Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Ман инро нагуфта истодам. Имрӯза мавзӯи ма ин аст, ки яъне ки ҳамин чиз давом дода истодааст. Шумо ҳамчун тоҷикистонӣ як бор тасаввур карден, фикр карден, ки бес ин соли оянда ҳам мешава ва соли оянда ҳам мешава, биё, ман як чизе ихтироъ кунам, як чизе созам, ки яъне фарзандои ман дар ҳамин хел ҳолат, бигем, ки дар мушкилӣ назана, гуфта, ягон бор ҳамин фикра кардем худи шумо? Маъқул фикр кардам, албатта. Боз як бародар гуфт, ки ба гии гов не. Ман дар Тоҷикистон дар ҳамин бора 2 сол мешавад, ки шуморо ман ина ҳозир ҳаминҷа Россия омадам, занг зада наметонистам. Ман дар Тоҷикистон дуюм сол ман фикр кардам, дар бозор рафтам, печка барои отопление мекунанд, мефурӯшанд 1000 сомон. А ман омадам, фикр кардам, печкара наружиша металл кунам, печ ай ҳамуд оҳане, ки алов мекунӣ, месозӣ, наружиша ай металл кунам, трубаи зигзаг дурни печка да брорам, ай дурун ғиш кунам, ки ҳине ки алов кардам, отопление хона гарм шавад, трубаи оҳанам насӯза. Ҳозир оҳани Тоҷикистона мегирӣ, мисол мегирӣ, печкара мебиёра, мардак мешуна, ҳамин 6 моҳ мешава, бо медава ба ҳамун бозора. Ой, қапулак ҷой. Ман фикри печка макарам. Дар Тоҷикистон печка мардум мекунанд, печка мардум мекунанд барои ана отопление. Не ки ман отопление фикр шакарасон, ки ман худам азоб накашам. Ман ай свети Тоҷикистон боварӣ надорам дига. Ташаккури зиёд. Бале, ташаккур мегӯм. Боз фикр назар дигар бародарорам бишнавем, то ки иҷа бародароам зиёд ҳастанд, чизе гуфтанӣ ҳастанд. Умедворам, ки Маш, Худо нигаҳбон. Худо нигаҳбони шумо боша. Бале, бародарои азиз, иҷа як бародар ба суперчатам навишта кардан. Ёдрас мекунем барои шумо, ки агар кадомед, ки бозам поддержка, ёрдам, яъне ки система студияи мо боз хубтар шава, боз, бигем, ки ягон навоварӣ шава, ягон ман камераи телефон, компютер қати гап зада истодам, барои ҳамон шояд каме хиратар аст. Агар хоҳем, ки бозам равшантару хубтар шава, камера бигирем, ягон чиз, як удобствое, ки барои ташкил кунем, бозам барои шумо ягон барнома, бигем, ки пешниҳод кунем, метавонем, ки суперчат ҳаст ва ба ӯ суперчат чӣ кор кунем, ана кӯмаки худтона через амо смсо қатӣ бигзаронем. Ана, хуб ки боша, истеъфо кадагия. Салом алейкум. Ассалому алайкум. Истеъфо Эммануэла, вая номша Эммануэла гуфтанд кохи. Номи навш. Ака, мебахшид, шуморо ман ҳами Астанаев фамилиятона медонум, не ки номтон, бахшиш, чи, акаҷон? Астанаев Акмал Хурсанқулович, 1984, 6 апрел ба дунё омадагӣ ҳастам. Акмал акаҷон, а номи шумо, акаи Акмал? Бале. Акаҷон, бахшиш, ҳамин рӯз Ман ҳами бисёр гуфти ӯ гапо, ҳами ошиқи муборизоем да. Касе боша, акаи Муҳаммад Иқбол, акаи Ҳусен Ашур, акаи кадом акае боша, дар ҳаққи Эмомалӣ гапи бад бига, ман ҳами ёри ҳаму. Просто ҳамин рӯз як эфира гӯш кардам, акаҷон, гуфтанд, ки аз танаи рафтан, гуфтанд. Биё, бародар. Акаҷон, ман ҳами як чизам хоҳам аз шумо фаҳмам. Гуфтанд, аз танаев ай гурӯҳи 24 рафта. Ака, ман ҳамина хостум фаҳмидан, ки шумо куҷо рафтен? Шумо дигар дар мубориза нестен ё ки чӣ хел? Хоб, ва ҳозир ман чӣ кор карда истодам, бародар? Не, охи, просто, акаҷон, мисол, бифаҳмонем ки Биё, ман як чиза ҳаматон да як бор дига бо дурусттар фаҳмонам. Ман душмани шахсии на Эмомалиам, на Озодаям, на Ятимов ҳастам, на дигар кас. Ман, яъне ки, чизи муқобили, яъне сиёсатҳои нодурусти ӯ ҳастам. Ин чизоро дуруст бифаҳмед. Ман дар хусусияти, бигем, на Озода, на Рустам, на Эмомалӣ, дар хусусиятшон то ҳамин рӯза ман ягон бор кор гирифтагӣ нестам, ки чанд шу дорад, чанд зан дорад, чӣ кор мекунад. Ма ӯ чизе ки ҳаққи миллата мегиранд, дар шахсияти худшон истифода мебаранд, ман против и ӯ ва мубориза зидди ӯ мебарам. Ман мубориза зидди сиёсати нодуруст ҳастам. Ман мубориз, яъне ки, зидди шахсияти инсон нестам, ки духтара иқа шудора ё ки намедонам, иқа зандорӣ, ё худат намедонам, гей ҳастӣ, и чизо ё чоплюс, и чизо, бародар, ман то имрӯза истифода бурдагӣ нестам. Барои ҳамон мегӯм, ку ман, яъне ки, оппозитсия ҳастам. Оппозитсия маъноши аст, ки ту муқобили сиёсати нодурусти унамуи инсон ҳастӣ, рафтораш, шахсӣ. Шахсӣ ӯ ҳаёти ӯ аст. Метавона кунте боша, метавона, намедонам, гей боша, метавона дута зан бигира, метавона духтараш 10-та шу куна. Ӯ ҳаёти шахсиш аст. Ман дахолат дар ҳаёти шахсии ӯ намекунам. Не, акаҷон, акаи Акмал. Ҳақ дора ҳар кора куна, не ки дар ҳолате ки аз ҳаққи миллат, дар ҳаққи миллат, дар ҳаққи ватан хиёнат мекунанд, истифода мебаранд моли миллата, моликияти давлата барои худшон, ма дар инҷа против шон местам, гап мезанам, бародар. Хоб, бест, як дақиқа, мо мавзӯъ дорем, ай мавзӯъ намебироем. Имрӯза мавзӯи мо: чанд сол аст, ки дар Тоҷикистон свет мебирад? Чанд сол шумо ёд доред ҳамин чиза? Ма, ака, таваллуди 89-ум, ай Душанбеюм, акаҷон. Ма ин 32 сола шида бошум. Ай дусолагӣ ма инами русиёи беэмони мунофиқ дар сари власть омадагиай. Правильно мешава, ака? Охи, ман ҳами дар Душанбе ки свет мирдагиай, дар центри Душанбе тутаи печкара дидагиум. Дига ман чӣ бугум? Мегуфтанд, роғуна созем, акаҷон, мегуфтанд, роғуна созанд, мардуми тоҷик ким чӣ хелӣ меша, итарӣ меша, ана утарӣ меша. Ҳичи. Роғун да мардум саҳмия додестай, света афғоно да фурӯхтестанд, қирғизора гуфтан итану тан, дар қирғизо ина свет фурӯхтестанд, ака, дар қирғизо свет фурӯхтестанд. Бародар, баъд дар ҳамин ҷа худат ягон тасмим гирифтӣ, ки хонатона, яъне зиндагитона ба ягон тағйирот бидурорӣ худат, ки ҳамон дигар нуждаться, яъне ки ҳоҷият ба ҳамун ҳамин азобҳо набоша? Медонӣ, ки ай соли дига мембира, худат, падарат, акат, амакит ягон тасмим гирифтанд, ки ҳамин ягон тағйирот биё биёрем, як чи бисозем, придумать кунем? Ина хитоира бибин, ай нами чӯча қошиқ месоза, ай нами чӯи шикастагӣ, ғалтидагӣ. Акай Акмалҷон, як борак бестак, ака, анами ҷашда бестози, акаҷон. Ҳами худат шоҳиди зиндаи зинда, ки ман намегум, ки ӯ одам нест. Инами ҷаҳози гап ту меги тағйирот омора, ки кӣ таълим дод? Дар мактабҳои мо фақат пул биёр мегуфтанд. Омо ай куҷо савода ёд гирам? Ман худам ай батни модарам, ки иқа донову иқа ҳамачидон созтоз таваллуд шавум, ма да дига мактаб чӣ дар кор, акаҷон? Биё, як чиза ма бугум. Ҳозир медроем, инамиҷа дар пешат медродум, ҳозир инамиҷа, ҳозир медром. Ма статистикаи, бигем ки, яъне ба саводи Хитоя, статистикаи илми Хитоя ман барот ҳозир инамиҷа меброрам, нишон метавам. Хитой сиву чанд фоиз статистика, яъне ки басавод дорад, ки 1,5 миллиард аҳолира сиву чанд фоизаш савод дорад. Дига боқимондагӣ ана бисту чанд фоизаш абсолютно, бигем, образование надорад, номша навишта наметавонад, ё 17% буд, 18 фоизаш номша навишта наметавонад. Худат, акай Акмалҷон, худат боварӣ дорӣ, ки дар Тоҷикистон мара мемонанд? Ягон чиз истифода кунам. Мара бачаи амам заводи ов дорад дар Тоҷикистон, ака. Хитой рафт, харид, аппаратҳо овард. Медонӣ, ака, чӣ хеле зулмош карданд? Медонӣ, одам чанд қа пул метавад? Бародарам, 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 ман нагуфта истодам, ту завод бихар, биёр, проблемаша. Ман гуфта истодам, дар дохили хонаи худа, шахси хонаи худа. Мемонанд, мегӯй, ака. Хоб, намемонанд. Не, ҳами ба Худо қасам, як бор худат бугӯ, ки агар монанд, ҳамсояи бар ба беворд мефурӯшад, унау сагалдако меоянд, налог бите, санэпидстанция. Ман як рафиқам, акаҷон, ай Хитой рафт, аппарати чиз, аппарати чиз овард, салафан мебурора ку, аппарат овард, салафан мебурорам ҳамура ку. Акаҷон, медонӣ, чӣ хеле зулмо кардам. Бародар, бубин, бародар, ман дар Тоҷикистон дар хонаам ман сохтагӣ будам чизе, ки 24 волта лампочкара, яъне ки панҷ шаш дона лампочкара дар медод, 24 волтара. Ман эконом кардагӣ будам, ки яъне ки солярка ё ки бигем, ки шам намехаридам. Шав мешид, свето хомӯш мешид. Агар ки хона хунукам боша, ақлм намегирифт сохтани ягон чизи гармидиҳанда. Не ки ман сохтагӣ будам чизе, ки кухним, хона, спальни, ванна, туалет, коридорам, бигем, ки чӣ дошт, рӯшанӣ дошт. Бисту ин яке свет вори рӯшанам набоша, аз шам дар рӯшантар буд. Гирён мекардам. Шаво светора мекиштанд, ура ман алоҳида симо қатӣ кашида, бари лампочкаода ҷо кардаги будам светора. 24 волта лампочкаи калон аст, ранги нами лампочкаи светворӣ мондагӣ будам. Вақти светора хомӯш мекардан, ман ҳами як крючок дошт, ҳамн крючокакша мекашидам, ӯ кор мекард, свет медод дар хонам, лампочкаом гирён буд. Набуд, на амният проблема кардага, на дига чи. Як бор омадан, просто ҳамун аз ҳукумат, ки бармонда завод буд наздикида, одамо ай завод сим қати таи замини, тори замин медиздидан. Марам фикр кардан, ки ман ай завод, ҳамун фабрика диздидагӣ ҳастам. Як бор омадан дар ҳамун хона, участковой қати якду кас омадан, дара тахтах кардан. Шав буд. Гуфт, ки рӯшанӣ дорем, гуфт, аз завод свет гирифтагӣ ҳастем. Гуфтум: «Ака, бидро, марҳамат». Даромадан, гуфтум: «Акай, намира дидӣ?» «Ҳо». Гуфтум: «Инами магнита дидӣ?» «Ҳо». Гуфтум: «Акай, намира намхел сохтагӣ ҳастем, инами генераторча, инами шаш дона лампочкаи 24 волтара свет мета, инамира қатъи акам сохтагӣ ҳастем, худораҳматӣ акам қатъи сохта будем дикаса». Омадан, дидан. Гуфтум: «Ина маҳкам мекунӣ, светҳо мебара, ина ҳуиш мети, свет мешава, ягон гап нест». Гуфтанд, ки манзарат, ки мо шав шуморо нороҳат кардем, барои инсонҳо аз заводо свет медизданд. Бародари азизам, биёд, фикру назари дигарора бифаҳмем, то ки Ман просто ҳами қаша, акаҷон, мада аниқ фаҳмон, ки худат ҳози муборизи Раҳмонов ҳастӣ худат ё не? Омад, чӣ кор карда истодам, бародар? Тамом, агар не, акаҷон, ташаккур, дар амони Аллоҳ бошӣ, Худо роҳи да барор бута, акаҷон. Худо нигаҳбонат, бародари азизам. Ана иҷа одамои чеҳрадор ҳастанд. Салому алайкум. Алмаз, салому алайкум. Бародар, хубӣ, тенҷӣ, саломатӣ, зура? Ташаккур. Пештонда садое ҳаст, чӣ садое? Мо як маърака доштагим, ам як навор ҳаминро тамошо кардам, гуфтанд, мақсад, ай гурӯҳи бисёр бас кардӣ. Гуфтам, хуб, бо чӣ кор кардем? Або пештарам гуфтам, ака, бовар кунед, бале, гуфтам, хуб, бас кардам. Хуб, бародар Алмаз, яъне ки савол аст, баъд дар он масъала мегзарем. Чанд сол аст дар Тоҷикистон, яъне ки ёд дорӣ, ки светҳо хомӯш мешавад? Свет ҳамин соли худ ман ёд дорам, неста. Ягон бор ягон фикр кардӣ, ки як тағйирот ба ҳамн хонаи худат биёрӣ, як чизе, на ин ки умед ба гии гов бубандиву, як умеде дошта, як чизе созӣ, ки ҳамун бигем, ки муҳтоҷи гии гов набошида? Ягон бор ҳамин ягон тасаввур кардӣ худат? Ростиш, хеле ҳам движок доштем, хеле хеле движок буд охи, ба ҳамеди ӯ свет кунем, мисол, 2 соат. Движок свет дод барои гармӣ додани хонаҳо, мисол, фарзандо, падар, модар, ака, додар, кӯдакҳо. Ягон бор ягон чи фикр кардӣ, ки биё, як чизе бисозем, ки ҳамин чизи мо дар ҳамин зимистон мо нуждаться накунем, мисол, хонаҳои мо ҳамаш ҳам хеле хушрӯака гарм боша, ҳамчун мардак, вазифаи мардаки аст, ки таъмин кардани оила? Ростиш, не, хай, ки тарафҳои мо гарми бад, мо қариби Африкаем ку, тарафҳои мо беҳади бад гарме, зимистонам ку қа надорем, лекин ҳамун свет нест охи. Ба ҳам мотор шуд. Ташаккур, саломат бошӣ, бародар Алмаз. То ки фикр назари дигаронро ҳам бигем, ки фаҳмем. Хайр, шумо дар Африка ки бошед, камкам гармӣ мекунем Тоҷикистон. Вай, када дар мубориза ҳастӣ ё ки каллан бас кардӣ, мегӯй биром, бирам? Ама чӣ кор кардестам ҳозир? Не, хай, ака, ҳозир медонӣ, ки тоҷикоро ҳазор гап меган, меган блогер шидагиян. Ма чӣ кор кардаистам? Блогер шидиян, меган. Манам мегӯям, ба наздикиам яду видеоча кардагиям, ба қариби канал ма ҳуй бояд кунам. Мақсади хе дида шудам, ята ята бас карда шуда, ман дилам ҳама чи хунук шуда. Мегӯм, ака, биём, худои худ набигем, бигардем. Не, ҳеҷ ка бас накардааст. На, дар ҳаст, бигем, майдон ҳастам ва рафта истодам. Ташаккур, бародар, иншолло баъд алоҳида суҳбат мекунем. Салому алайкум, худо нигаҳбон. Метавонед, ки аз Ютуб бародаро пайгирӣ кунед, кадоме ки суҳбат кардагӣ ҳастем. То ана, бародарои азизам, ҳамватанои азизам, яъне поддержка, подпискаи шумо, бигем, ки хеле ҳам боло бурд канала ва хеле рейтинги каналам боло шид. Ана, бигем, ки ҳамин хислата ҳеҷ вақт аз танатон дур накунед: подписаться кардан, поддержка кардан, фикр назартонро навиштан. Бигем, намедонам, аки дигар лайк болояй, поёнияш дар ихтиёротон аст. Ҳатман, бигем, ки поддерживать кунед, агар ки хоҳен Астанаев давом буташ муборизаша. Сс Ятимов, салом. Салому алайкум. Умедворам, хубу сиҳат, саломат, обод ҳам бошед. На, афсӯс, Астанаев, шумо чӣ хел? Ташаккур, ташаккур. Хуб, бародар Сс Ятимов, яъне ки тоҷикӣ гап мезанӣ, бигем, ки аз Тоҷикистон ҳастӣ. Чандин сол ҳаст, ёд дорӣ, ки дар Тоҷикистон, яъне дар минтақаи шумо ё хонаи шумо свет нест, намешавад свет? Зимистон танқисӣ мекашед, хунукӣ мешавад хонаҳо, маҷбур мешавем печкаи ҳамон рус ихтироъ. Чанд сол? 20 сол мешавад, 20 сол. Хуб, ягон бор худат, акат, амаки, тағои, яъне наздико, падар, ягон инсон ягон фикр кард, ки бес ҳамеро мо як чиз мо бисозем? Ай чӯчаи дар замин ғалтида гирифта, зубочистка тирошида фурӯхтеста. Мо ягон бор ягон чи фикр кардем, ки бес ҳамеро мо, на ин ки ҳамин печкаи урус ёддодагӣ размера, биё мо ҳамеро тағйир битем, як коре кунем, ки ҳами хонаомон, яъне ки аз дигар чиз, ҳамин хел тасаввуротҳо, фикрҳо, маслиҳат шидагӣ ҳаст? Ова, шидагиай доштем, ай дигар ҷо мекашидем, свет мегирифтем. Хеле мотор патор намесохтем. Хай, ҳамун чӣ хел бугум, хай, намун ҳар ҷо, хай, чӣ доштем да, линия исусы мекард атам. Ҳамун ман ки хеш табор, ҳам хеш таборон бисёршон ҳам хеле буданд. Рост мегӯй, бояд ягон кор бикунӣ. Худошон ягон чи ихтироъ намекарданд, ягон дар сари ягон чи фикр намекарданд? Охи, мисол, чӣ хел бугум, ҳамон ҷое маблағ медодӣ, мегирифтӣ, охи. Охи, эҳтиёҷ набуд ба ягон чиз ихтироъ кардан. Як гала роҳ дошт, мешинаю ки ихтироъ мекунам, мерава як шинос пинос хеле бисёр ки буд, ҳар ҷо мегирифт. Хеле эҳтиёҷ ба ихтироъ кардан набуд. Масалан, ман хидм кардем, не ки свет да не, дигар коро кардем, ихтироъ кардем, чӣ кардем. Агар свет лозим меши, свет ҳам мекардам. Мисол, вақте ки лозим набоша ихтироъ кардан, чизи тайёр боша, ҷа бигирӣ. Дигар хеле ҳамсоёра намедиди, ягон инсоное ки ҳам Тоҷикистонда свет надоранд, худат дорӣ, мисол, ягон фикр намекард, ки бе ягон ҷой тасмим бигирем, ки мо ҳам бисозем, мардумда ҳам? Не, дуруст, дуруст. Ира ҳамн падари мара хича гуфтан дар кора. Мисол, ман очень гудак будам, патсам будам, як ҷои хеле фикрро мекунам. Хам хеле, ҳам хеле мардумам хеле мекунанд. Ина гуфтесам, ки хеле неправам. Мисол, нодуруст, вақте ҳамсоят свет надорад, ту свет дорӣ. Ҳамун солое ки ман гуфтам, мо чизе сохтем, ки лампочкаи 24 волта дар медод, ҳамун солҳо, бигем, ки мо дар Чкаловск зиндагӣ мекардем, дар кӯчаи Чапаев, яъне бари кӯчаи Чапаевда база буд, базаи Даминов ном дора база, агар кадом иҷора бидона. Ҳамун хисрбачаи Даминов буд, хато накунам, хулас, ҷиянаш раис буд дар ҳамунҷо, контроль мекард. Моҳона 300 долларӣ буд ё ки 300 доллар дар ҳамин 3 моҳ, беғарз аз о пули счётчик метӣ, дар база счётчик мемонӣ, свет мегирӣ. Аҷибаш ин буд, ки одаме ки свет дора, одаме ки пул дора, бигӯем, ки зиндагиш хуб буд. Одами камбағал аст, надора, ӯ тавоноиро надора, бигӯем, ки чӣ мешид, проблемада буд. Ин чизо мутаассифона дида мешид. Мисол, як зимистонда миллионҳо кор мекарданда дар ҳар Бале, бале. Короче, ҳамин кӯтоҳи гап ҳамина, ки кадоми ақлша кор мефармона, фаҳмидӣ, кадоми чӣ мекуна, зиндагӣ хуб мебина. Мардумара дишнавида сабоша, ҳамин омади аята ая вақте фикр мекунам, қандоша бизана. Ай мардума қил кай сувор шида гаштеса мора, фаҳмидӣ, ҳамамона. Мисол, ма иҷа тоқа, ман тоқа, мисол, мардум мара мегум, ҳамона фреб кагей, сумпум мезана, мегардан васа васаш қатӣ ягон чи не. Мардум бояд ақлша кор фармонад. Без свет и нами чӣ хел бугум, як почора гуфтаанд, ки ҳамин почогӣ кай тамом мешавад? Гуфта, ки кай харигарии шумо кай тамом, почогии ман он вақт тамом мешавад. Ҳамин хар ки боша, болош да сувор мешава, мегарди, ягон чи не. Инам хеле мардум маро нодуруст нафаҳмам, ман таҳқир накистам, хидмам дар назар дорам. Да ҳамин чи ҳам хеле мардуми хар ворина мерем, ҳам Россияда чӣ чӣ гапа охи, ҳами мерува, чӣ мекунам, кори пас чӣ дар кора фребтон мекунанд. Агар мерин, ҳами кор кан дар корай, меҳнат кан дар корай, ҳам шайтонгария, ҳеҷ ка кор намекунад. Дар Америка ман рафтам, дидим, ҳеҷ ка кор намекунад, амма давлат кор намекунад. Гиша чӣ додесай, пособия чи айна хе ёрдамшон метаку, кор намекунад. Гиша хе додесай, одамое ки хай коршон ами просто так кор мекунад, ушам маоши хуб гирифтесай, лупи просто нехе, чӣ хе бугум, ба дили худаш кор мекунад, хоҳа кор намекунад, корам накунад, давлат меташ кор бикунад, аюса маош мегира. Инам хеле шуморо гашт. Ин мардум харвори дар Россия мерӯен, мешакен, мембрен, мардум мурдеса, ягон кас парво ҳеҷ ка надора. Ин шайтонгарӣ ка гаштаян мардум. Кай ки ба ақл месин, кай ки ақлтон кор мекунад, баъд свет мешавад, баъд газ мешавад, баъд зиндагии хубам меёбед. И хеле бахту метарсен, тоҷиротон мебаранд, маҳкам мекунанд, ам тоҷироро хубшон мекунанд, паҳторам ка мегӯянд шумо ки сум битен, мубориза барем, ҳамин суморо сахт дар қичоқашон қабдаги омалӣ мебарад, сумошонам мегиранд. Инам хеле ягон чиз дига неста. Ман ая тараф ҳамин омалиро дастгирӣ мекунам, бо ая тараф ай тарафи исломӣ мегӯм, нодуруста, баъд дар тарафи ҳамин қоидаи ҳамин дунёӣ мегӯм, ки хай, дуруст мекунам, барое ки хара ёфтӣ, сувориш мешавад. Инам хеле ҳастам. Ман хита дастгирӣ мекунам, барое ки гурӯҳи чӣ биромадӣ, гурӯҳи хита ташкил ки хида дига хел фикр мекардӣ, ман доим медонистам. Барои ҳамин ман поддержка мекунам, ки гурӯҳи хита ташкил кунад. Астанаев, саломат бошед. Мо, бародар, ҳама миллат як гурӯҳ ҳастем. Ман ба миллат ҳастам, бародари азиз. Не, ман медонам, бо миллати муборизӣ. Миллат худаш гурӯҳ аст, бародар. Ҳамин миллат худаш гурӯҳ, ҳамин миллат. Дар бораи чӣ гуфтесам? Ходими халқ гуфтесам, яъне ки Ходими халқи бигем, ки дар хизмати халқ аст. Ин нома воқеан ҳам яда харидорам биромадаги буд, ки мисол гирем, ҳамин нома бите дамо, яъне ки ҳамин бренда бите. Ман гуфтам не. Ҳатто ки предлагать кардан, ки қариб ҳаштоду чанд ҳазор подписчик канал қати мо метиемад, номш Акмал Астанаев, ка видеома удалить мекунем, видеота бимон ва ҳамин ходими халқа барои ман битие, гуфт. Ман гуфтам, ки не, агар ҳами як подписчик ҳамиҷа боша, ақаллан, гуфтам, ё акамай, додарма, ё ки очамай дар ҳамҷа подписка кардагӣ боша, ҳамҷа беста, гуфтам, ман яъне бренда наметам ҳеҷ када, барое ки ин бисёр, гуфтам, худам маъқул шидагӣ аст. Ташаккур. Саломат бошӣ. Саломат, сарбаланд, хонаобод бошӣ, бародаро. Дӯстои азиз, мо мебинем, дар иҷа бигем, ки 465 одам лайка мондааст. Молодец, қандутона бизанед ва одамое ки фуромӯш кардагин, ки ҳамонро биҷиқем, биҷиқенаш, гуфти ҳамон гапо. Ана хуб, ки Дурандеш, салом алейкум, Дурандеш. Бародар нест, омад, қабул мекунем. Ана бародар Сиси Сии. CNN. CNN, англисӣ навиштагӣ. Чӣ хеле, бародар, сози, тинҷӣ? Ташаккур зиёд медорам, худтонам хубу сиҳат, саломат бошед. Шукронаи Худо, шукронаи Худо. Имрӯза мавзӯи мо аст. Бародар, имрӯз мо ба политикаву ба ҳеҷ кордор намешем, ба приобретение, барои приобретение суҳбат мекунем. Ҳамин хел аст? Бале, ҳамин чизе ки намин, чизе ки намин 30 сол мешава, зимистонҳо свет мембра ва умеди мардум дар гиҳи говай, дар куни гов умед бастагианд, яъне ки гапи хеле дуруст ки фикр накардан, ки бе ҳамин говам бечора як бор баъзур баъзи гово, мебахшед, ҳамун кардан дар ку и тараф тараф. Фаҳмо, фаҳмо. Бо ҷанг ҷанҷол дар болош ҷанг ҷанҷол нашава, гуфта. Бародар Акмал, мерава, бози гов ҳамқа баақл шидагӣ аст, ки адир мерава, алафша мехӯра, ку шикамаш дар куна, хона меояд. Омӯхташ кага. Хона меояд, ҳоҷатша дар хона мекунад, ба бо мерава обратно адир чаридани, барое ки медона, ки ҳамин кора дар хона накунад, зимистон дар хонагиҳошон азоб мекашад. Гапи дуруст. Ана ҷура мо дар масъалаи ҳами электричество бигем, ақидаомон бениҳоят бисёр буд. Якчандта схема кашидем, тартиб додем. Аку одамое ки мефаҳмидагӣ гуфтан мешавад, барои худам боварӣ дорем, ку мешавад. Ку мегӯянд, 100 доно боше, а як нодон бипурс. Мо пешниҳод кардем, одамои намефаҳмидагӣ гуфтан намешавад, одамои мефаҳмидагӣ гуфтан мешавад, не хай, барои ӯ маблағ дар корае. Ҳамин хел нақшаҳое кашидем, ки ҳами средний бигем, ай 35 то 50 аҳолира ба свет таъмин карда мешавад. Не ки баъд гуфт, ки и ҷавобгарӣ дора охи. Баъд хай, як хонаи хита накарди ҳамин кора? Охи, нагуфтесам, ки ҳами бораи хонаи хид ина гӯш, ки примери оддӣ, примери оддӣ. И кора ҳама мекард, не ки маблағ дар код. Ма ина харда будем, мисолам, як аккумулятори мошин. Хоб, як аккумулятори мошин, якта преобразователь, ҳамин 1 киловатт медод, 220 волт, 1 киловатт то ахири ҳамун шиштани аккумулятора медоданд, 1 киловатт, ки мисол гап, ами освещение хонада ба ягон проблема буд. Ман метонистем. Бибин, ҳамун чиза намешид, ки 1 киловатт ток дода истодааст, а 1 киловатт ток розетка да як чира бизанӣ, як бигем ки чира, зарядтияки аккумулятора бизанӣ, тока бо биёри, аккумулятора обратно заряд бити, ки ҳамун зарядаш тамом нашава, и заряд гирифтан бигира, айси бо заряд. Охи, иҷа гапай, иҷа гапай, зарядтияки аккумулятор худаш 1 киловаттай. Иҷа гапай, ӯ ай ӯ 1 киловатт талаб мекуна, ҳамагӣ 3 волт қати аккумулятора заряд мета. Аккумулятор баъд яй ки худаш як якбора дрола бозӣ карда наметавона, ё заряд мета, ё заряд мегира. Дута аккумулятора мекардӣ, дута аккумулятора мекардӣ, ки иша пур мекардӣ, бо хай бош. Иҷа гапае, ки мо ҳами шав то саҳара, гуфти гапо, вақте ҳами дар кор дар свет ҳам мегирифтем, истифодаш мебудем, саҳар мошин дамеонаш бофур мегаштем, бо ҳам заряди хча мегирифт, мисоли гап да. Не ки ман ина мегӯм, ҳар як ақидао дорам. Ина акмал, биёед дар ҳами Варшава, ина биё во бихӯрем. Ман ҳамун идеяро пешниҳод мекунам. Дар худи соли 2000-ум и дар ақидаҳои ма буд, дар ақидаҳои ма буд. Ҳозир нигоҳ мекунам, дар интернет ҳамун чизо биромадаистанд. Ҳамин интернет нигоҳ мекунам, ҳамун чизо биромадаистанд. Ман барое ки дар масъалаи Никола Тесла яке аз беҳтарин физикҳо буд, барномаоша ҳамаша тамошо кардагиам, дар бораи ӯ чӣ кор кардаган, чӣ кел кардаган, чӣ хел идео доштак. Ина дур намерем, примери оддӣ мерам. Як савол: худда худат кай донистӣ, ки вайфай вуҷуд дорад? Худат кай донистӣ амира? Намедонам, ёд надорам. Не, примерно, примерно. Примерно хела сол шид. Примерно, ҳами примерно кадом вақта донистӣ, ки ҳами вайфай ҳастай? Амира, кай донистӣ примерно? Намедонам, кадом соло буд. Дар 10 сол шид? Не, ҳами донистан эхта 10 сол, 20 сол шид? Зиёдтар аз 10 сол шид, як 13 сол, 14 сол шид. Ина фарз кин, 20 сол шид. Ина фарз кин, 20 сол шид, ки ту донистӣ, ки вайфай ҳастай. А вайфая Никола Тесла 1901 кашф кардагӣ буд. Инаме флеш-картае, ки фарз кунем, ки дар телефон мемонӣ, шози ку дига дар корам нест флеш-картара, и флеш-картара марда хири соли 1911 ташкил карда буд, ҳамин Никола Тесла. Хуб, бародари азизам, биё, мо Никола Тесларо намегем, итари кашф кардагӣ телефона бигем, фалон сол кашф шида буд, компютер фалон сол кашф шида буд, фалон одам карда буд. Ӯ чизе аст, ки мо тоҷико кардагӣ нестем, як одама кардагӣ. Охи, ина ман гуфтесам, ки ина ман гуфтам, ки не, ҳамин хел. Як чиз: шумо дар Тоҷикистон вақте ки свет мемурд, ягон бор тасаввур кардем, ки мо умед ба мо кунигоҳ набандему, мо як чиз ихтироъ кунем, ки хонамона гармӣ бита, ва як чизе тайёр бисозем, ки хонамона рӯшанӣ бита? Ягон бор дар ҳамин сари ҳамин чизо ягон тасмим кардем, ягон кардем, амалӣ кардем, фикр карда будем, баъд ягон чиз амалӣ? Ҳозир ман шумода мефаҳмонам. Ҳамаи ҳамин нақшҳо шумода буданд, не ки мара гуфтанд, ки нака, ки вазмир меғалта, не ки гуфтем гапо, ки Дар Тоҷикистон донаи гугурчура баровардан ҳайфай даракта биёванд. Агар не, ҳамаш ман ягон мушкилӣ барои ман нест. Ҳамин ташкил кардани электроэнергия ҳозирам ни барои ман ягон мушкилӣ нест, ягон танқисиам нест. Ин гуфти гапо ки барои одами намефаҳмидагӣ, намедонистагӣ бениҳоят душворай. Не ки ҳама чандинон вариантҳо ҳастай, як вариант, ду вариант не, чандинон вариантҳо ҳаст. Ина як варианти оддира мегӯяд, ки ягон сум сарф намекунӣ, ягон чиз расход намекунӣ, қувваи барқ ҳастай. Не ки ин мумкин нестай. Ин агар бовар накунӣ, бовар накунӣ. Не, бовар мекунам. Як фикр назари мардумам бигирем, ку ҳамин мардум. Хай, шумо ташаккур, ки ин қадар шумо фикр карда будед. Як мардума фаҳмем, ку мардум ягон дасари. Марҳамат, барори кор шумода. Ташаккури зиёд, худо нигаҳбонтон боша. Ҳатман гӯем, ки аз дохили ватан, салом алейкум, аз Ютуб метавонем азу пайгирӣ кунем. Салому алейкум, салому алейкум. Ва алейкум салом. Ростия, 10-15 дақиқа шид, ман баромади туро тамошо дорам. Тамоман ҳами мантиқи суханои туро нафаҳмидам. Умуман рафти суҳбати ту кадом самт қати равона шудагия, ман нафаҳмидам. Чӣ барнома дорӣ? Дар гурӯҳи 24 будӣ, барнома аслан мантиқ надошт. Як дақиқа, як дақиқа, як дақиқа. Ҳозира суҳбат мекунем. Ҳозир аз ҳамин гуфтҳои ма худат ягон чи нафаҳмидастӣ? Ма фаҳмидам, ма гуфтҳои. Аввал ин ки як одами эҳсосотӣ, дуюмаш ки позитсия муайян надорӣ. Инсон вақте позитсия, мавқеъ муайян надорад, мақсади ӯро ҳеҷ кас фаҳмида наметавонад. Як дақиқа. Ҳозир ҳамин барномае ки ман гуфта истодам, ба мардум савол дода истодам, чанд сол дар Тоҷикистон свет мембарад ва дар ҳамин қасол медонӣ, ки боз ин солшам мембарад, ягон чи придумать кардӣ, фикр кардӣ ябор, ки умед дар куни гов хита набандиву берун аз ҳамун говам боз бигем як чиз дига придумать карда бошӣ, фикр карда бошӣ? Ҳамин куҷош нофаҳмо аст барои худат? Аслан суханои худ мегӯӣ, суханои қади кучагия. Куҷош нофаҳмо аст? Не, не, як дақиқа гӯш кунед. И гапҳои худ аллакай вай инсонӣ мебурояд, аз зеҳни инсонӣ мебурояд. Салому алейкум. Салому алейкум. Ҳамин бачаро бифармоед, ин маро нафаҳмид. Шояд ман қалабам тоҷикиро соз гап зан. Ё мефаҳманд, бо намефаҳманд, баъзе фаҳмудан ҳастанд, ё кади табақае ҳастанд ки. Салому алейкум, бобоёдил. О, алейкум салом, алейкум салом. Мешунавӣ? Бобоёдил, инами бародар қати худат суҳбат кард. Бале, бародар азиз, мегум, ё ҳам табақае ҳастанд, ки мефаҳмонишу, баъди фаҳмудан бо намефаҳманд. Ранги ҳамун, бобоёдил, як қисса аст, бигем, ки гӯсфандо дар болои кӯҳ будааст, дар байниш як гӯсфанди кар. Вақти гӯсфандо мегрезанд, ин гӯсфандам қатори ҳам гӯсфандо мегреза, мераванд кӯҳи дигарӣ, дар забонаш ҳамин қадар баромадагӣ ба мегарда, мега, ки чӣ ба грехтӣ? Ба мега, ки гирг будӣ, бо як бор дига мегреза. Хуб. Акмал, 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 ту дар театр нести, ту дар барномаи аз дохил дар барнома. Шумо ракам хел мефаҳмонанд, ӯ хел намефаҳмед. Ҳами қариб ним соат шид, қариб 53 минут шид, гап задаистааст, ҳеҷ чиро нафаҳмидӣ аз дохил? Не, ма фаҳмидаистам, ман мақсади ҳамира гуфтаистам, нафаҳмидаистам, бародар Одил. Ман қатъи худ суҳбат мекунам. Ман худ як хоҳиш мекунам, бародар, ман қатъи худ суҳбат мекунам, фақат бетаҳқир суҳбат кун, барое ки ту як одами хеле клоун, як одами эҳсосотие ки Ҷураи хел нагӯ. Не, ман хита гӯш мекунам охи, ман хита гӯш мекунам охи, фақат бетаҳқир суҳбат кун. Гӯш кун, ман мардаки хубе ҳастам, ки тар мардаки хуб ам нестам дар ҷавонам. Гӯш кун, бародар азиз. Ман шикоят надорам, ман барномаода гӯш мекунам тура. Гӯш ки, бародар азиз, неужели ҳамин ним соат гӯш карди, ҳамира ту ҳеҷ чиз нафаҳмида бошӣ? Ин ҳами гов агар дар ҳамин ҷа мебуд, мефаҳмид, ки чӣ гапа. Нахо ки ва тоҷикӣ гап зад, охи мо тоҷикиро мефаҳмем. Дар тӯли ҳамин соле ки мега барқ набуд, ҳамин шумо ягон чи ихтироъ карде, ки оянда Ҳамун ихтирои кардаги ту ба манфиати шумо бошад. Ту нахоҳ ки ҳамиро нафаҳмида бошӣ, бародари азиз. Ҳамҷо чӣ гапе ҳаст, ки ту нафаҳмиш? Хуб, ду марҳамат ки, бародари азиз. Ман нагуфтам, ки ман нафаҳмидам. Ман гуфтам, ки ман мақсади туро нафаҳмидам, ки ту ягон мақсади ман нагуфтам, ки ман нафаҳмидам. Ман гуфтаистам, фаҳмидам. Ман гапҳоеро, Одил бародар, гап задӣ, мо гӯш кардем охир. Гап за, гап за. Гап задӣ, мо гӯш кардем. Ту гӯш кардам. Ман нагуфтам, ки ман нафаҳмидам. Ман гапҳоеро фаҳмидам. И чӣ гап задаи, ман фаҳмидам. Ман мақсади ҳаминро намефаҳмам, ки ҳамин одам як одами хеле позитсияи муайян надорад. Барои чӣ надорад? Агар ба тоҷикӣ мо бигирем, ба тоҷикӣ мо бигиремш, хел тоқчапарак, мехчапарак, то да иҷа гап мезанад, то да уҷа мешинад, то да иҷа мавқеъ мегирад, то да уҷа мавқеъ мегирад. Мавқеи муайян надорад. И ҳолон ки бача як аъзои фаъоли сиёсӣ, аввал ин ки аъзои фаъоли сиёсӣ хегап намезанад. Дохил гӯш кун. Ира ки ман мардум решат мекунанд, ки и чӣ хела, чӣ хел нест, ира мардум мана ту решат каш наметунем, чӣ хеле ки Эмомалӣ хича бировардааст. Охи, манам як, манам як бародар, ман о ту суҳбат кардем. Причём ҳаминҷа Эмомалӣ Раҳмон ё ки ҳамин мардум мегӯ қабулш надоранд ку, мардум решат мекунанд. Иҷа ман ту Акмал суҳбат кардестем. Хуб, хуб, не, мақсад мегӯм, ки фаҳмида, мо баъзе фаҳмида мегӯем. Роҳбари давлат суҳбат накард. Бале, ҳами танқисӣ. Не, ман хита бо гуфтам, ки ман фаҳмидам, ман фаҳмидам. Хуб. Ман фаҳмидам, ман нафаҳмидам нагуфтестам, ман фаҳмидам, не ки ҳамин одам мавқеи муайян надора, як мақсади муайян надора, ман ҳамира гуфтестам. Ира ахи нахоҳ, ки дар ҳами 7000 одам ҳамира фаҳманаш, бидроянд, ҳами қатиш хушрӯ суҳбат кунанд, ҳами ту як кас нафаҳмиш, и якҷо туғри мегира, бародари азиз. Охи, барое ки ман фикри ақидаи худ ма гуфтестам, барое ки ман фикри ақидаи худ ма гуфтестам, ки ҳамин одам позитсияи муайян надора. Ана гӯш ки, якаш фикри ақидаша Гитлер дошт, фикри ақидаша Эмомалӣ Раҳмон дорад, фикри ақидаша Фиръавн дошт, фикри ақидаша Ҳазрати Мусо дошт. Ана гӯш кида, бародар азиз, иҷа фикри ақида, ай фикри ақида гуфтам, бародарҷон, ин маъне ӯро надорад, ки фикри ақидаи ту нотуғрӣ бошад, ин мардак нотуғрӣ бошад. Иҷа мардум пушти мавзӯъ мегзарем. Як дақиқа, ба фикрам ки, акай Одил, ба фикрам ки синни сол дар ма калонива. Ман пештар гуфтам, ки бародар, иҷа суҳбат байни ман ва худат инаи мардаки сарсафед Астанаев гузаштеста. Иҷа на суҳбати Гитлер рафтеста, на суҳбати роҳбари давлати мо рафтеста, на суҳбати Ҳазрати Мусо рафтеста. Охи, ҳам гапҳои ифротӣ дар кор неста, э бародар, гапҳое ки ҳами иғво меандозӣ, ҳам гапҳо дар кор неста. Охи, иҷа иғво нест, так, бародар азиз, иҷа ман охи, худат иғво саздавар кардестай. Ақидаи ман гуфтаистай, ақидара мегӯм, ки ҳар бародар, ақидаи худат показа, ақидаи худат показат кардестай, ки ақидаи худат як ақидаи иғвоангезия. Охи, ақида ҳами шумо ҷоҳиле чӣ? Ҳами шумо ҷоҳиле чӣ? Ақидаи ифротӣ дорӣ. Ту нафаҳмидаиста. Ман мегӯм, ки хар ақида дора, хук ақида дора, саг ақида дора, мефаҳмӣ? Ту ақида Охи, хар ақидаи харӣ дора, саг ақидаи сагӣ дора. Худат ба қиболи як инсон баромад кестай, не ки ақидаи инсонӣ нагуфтестай. Ман худам ба забони тоҷикӣ фаҳмондестам, ки иҷа суҳбат байни ман ва худатам Акмал рафтестай. Ту мекаши, тарафи Гитлер мебариш, ин тараф тарафи роҳбари давлат меориш, он тараф тарафи Ҳазрати Мусо мебариш. Суҳбат байни ман ва ту Акмал рафтестай. Гӯш кун, аввал ман гуфтам, ки бес, бес, ҳасан, аввал ман гуфтам, ки ё шахсиятҳое ҳастанд, ки мефаҳмонишу, баъди фаҳмондан намефаҳманд ҳастанд. Ман барои ҳамин як анекдот гуфтам. Акай Одил, хеле ба эҳсосот дода наша. Акмал, як дақиқа, ман ҳамин Одил қай суҳбат кунам. Ба худо, ман ба эҳсосот дода шудагӣ нестам. Гӯш кун, бародар азиз, Астанаев нафаҳмидӣ, ки чӣ мега? Ин мебина, Астанаев мега, ки дар ҳамин тӯле ки Гӯш кун, мега ки забони тоҷикиро хеле хуб сарфаҳм мера. Гӯш кун, бародар, Астанаев мега, ки дар тӯле ки Раҳмонов 30 сол барои шумо барқ надод, шумо ягон чи ихтироъ карде ва кӯшиш карде, ки ягон чи ихтироъ кунед. Ту мегӯ, ки ман нафаҳмидам мақсади тура, ман нафаҳмидам. Чӣ хел ту нафаҳмидӣ? Ту ҳами хара ки нафаҳмида бошӣ, баъд ақидаро мефаҳмӣ ва дигараш мефаҳмӣ, дигар дигарашо мефаҳмӣ. Одил, Одил, ту Бале. Одил, биё одоби ҳами муошират таҷриба ёд бигирем. Вақте гап мезанӣ, мо гӯш мекунем. Моям гап задем, гӯш ку, бародар. Гап дар саре ки ҳамин ҳуқуқи гапзанӣ дорӣ, ҳуқуқи гӯш карданам дора, дошта бошӣ бояд. Агар рост боша, гӯш мекунӣ, дурӯға нахуб гӯш кунӣ. Охи ман тра гапи рост зестам. Хай, ту ягон чи ихтироъ кардӣ дар тӯли, гӯш ки, дар тӯли 30 сол барқ набуд, ягон чи ихтироъ кардӣ ё ки нияти ихтироъ кардан доштӣ ё кардӣ? Ма аввал ин ки ман дар донишгоҳ дар самти ихтироот нахондам, як. Дуюм масъалаш ки, дуюмаш ки, самти фаъолияти ман самти ихтироот нест, самти дигар самт қатъиай. Як, акай Одил, ма хита ба забони тоҷикӣ фаҳмондастам, ки ма и одама, ма гапоша ҳами 14-15 дақиқа ҳами одама ма гӯш кардам, ма гапоша фаҳмидам. Мавзӯъ. Просто позитсия, ҳами одам позитсияи муайян надора, ягон мавқеи муайян надора ҳами одам. Бобои Одил, як дақиқа, як дақиқа. Кадом позитсия шумо ҳарф задистед? Мара гуфтестӣ? Бале. На самти сиёсатда хуб як мавқеи муайян мегирӣ, на давлатдорӣ як мавқеи. Ҳамин як самта интихоб кун, як самта мавқеъ бигир. Ман аъзои фаъоли сиёсим, ту фақат самти сиёсат гап зан. Бозе агар як кас бура як гап зана, то ҳазрати Мусо гап мезанӣ. Охи ман фикр мекунам, ки на илми сиёсӣ дорӣ, на илми динӣ дорӣ, ҳеҷ чӣ надорӣ охи. Акмал, як дақиқа бес, Одил гап зана. Акмал, Акмал, як дақиқа, Одил гап зана. Акмал, Акмал, бес, Одил гап зана. Хоҳиш мекунам, бес, хоҳиш мекунам. Як дақиқа, як дақиқа, бародари азизам. Ман дар хонаи сиёсатмадоро дар дунё омадагим. Говараи мара сиёсатмадоро ҷумондагианд. Ман шири сиёсатмадор хӯрдагӣ ҳастам. Агар ки ту и Эмомалӣ дар Данғарат имрӯз омадааст, гуфти ҳамн гапо. Акам трактористай, худам деҳқон, очам дар кӯчаҳо нон металбид, мора меовард, нон медод. Мега ки имрӯз омад, сиёсатмадор шид. Ман наметавонам, сиёсат чи аст, ман намедонам чи аст сиёсат. Хуб, тамом кардӣ? Тамом кардӣ? Тамом кардӣ? Тамом кардӣ? Бале. Хуб, аввал ин ки дар хонаи сиёсатмадор ба дунё омада, иам як боиси ифтихорай. Ана дуюме ки дар хонаи сиёсатмадор ба дунё омая, аями илми сиёсат 1% омӯхтагӣ нестӣ. Сеюм ин ки, бародар, хоб, як дақиқа, як дақиқа. Сеюм ин ки сиёсатмадор, чӣ сиёсатмадори, чӣ мухолифӣ, хусумат дар дилаш намегирад. Худат аями 1 то 100%, бародар. Охир ҳамин суҳбат байни ман худату Одил рафтеста, ту дар дуруни суҳбати мо медурӣ, роҳбари давлата хуш мекунӣ. Ҳамин худаш нишонаи хусумат доштани. Ҳамин одам вақте хусумат дора нисбати як кас, дар тамоми намуди суҳбаташ ҳамон одаме ки нисбаташ хусумат дора, байнда медораш. Худ хусумат дорӣ, бародар. Як чиза муқоиса кардан ин хусумат нест. Бародар, 100% хусуматай, 100% хусуматай. Бародар, як инсона муқоиса кардан ин хусумат нест, ки Эмомалӣ Раҳмон худаш мегуфт ки Охи, бародар, муқоиса Гӯш ки, очам мегуфт, нон металбид, мевард, мора нон медод. Ҳам хел аст. Чӣ хел аз як нонталб мисол сиёсатмадор биромад? Ма як инсоне ки дар передний газетҳои СССР суратҳои бобои ма ва ифтихорномаҳои, гуфти ҳам гапо, охирон тиллоӣ ва ниқрагиш дар хона истодагӣ, падар, бобом, амакиём то раиси, бигем ки, ҳамаи ҷо район шида, ҳамаи ҷо кор кардагӣ, фермаву ҳамаи бало батар. Чӣ хел ман дар дохили ҳамн хел оила калон шида, ман нафаҳмам ки сиёсат чи аст, чӣ хел кор кардам дар Баъд чӣ ба нарафти илми сиёсата боомӯзӣ? Баъд чӣ ба нарафти илми сиёсата боомӯзӣ? Ман то имрӯза ман фикр намекардам, ки ман дар сиёсат дахолат мекунам. То ҳамон рӯзое ки дахолат кардан ма не ки и чиз бидаст, бояд дахолат мекардӣ. Вақтиш омад, ман дахолат кардам. Фаҳмидӣ ки одами эҳсосотӣ, ана ку фаҳмидӣ ки эҳсосотӣ. Баро Акмал, бовар кардӣ ки одами эҳсосотӣ, одами эҳсосотӣ ба ҳар роҳ дода мешавад. Бара, гӯш ку, эҳсосотӣ, эҳсосотӣ нест. Онам пешвод ку, ай ҳамада эҳсосотия ки ҳамара гирифт, киш тирма кард, ай эҳсосот ша гирифт, ҳаракати сиёсӣ ташкил мешавад. Ина диди, ох, ман мегӯм ки ина диди, гап занӣ. Рост мега, аз дохил. Рост мегӯям. Диди, суҳбата куҷо кашидӣ бурдӣ, бародар? Бародар, диди, суҳбата куҷо кашидӣ бурдӣ? Ман худат як суҳбате кесем, ки суҳбати гап за, акай Одил. Акай Одил, гап за. Дар сари мавзӯъ гап мезанӣ. Чанд сол шид, дар Тоҷикистон ҳами света мекушад? Марҳамат, гап за, барои чӣ не? Нафаҳмидам. Света чанд сол шид мекушанд дар Тоҷикистон? Бигзор 30 сола мекушанаш, не ки ҳамин давра ба давра омада хуб шида рафтан мегири. Охи, мо вақте буд, ки дар қишлоқҳо зиндагӣ мекардем, дар ҳамин ноҳияи Восее, ки ту зиндагӣ мекунӣ, манам. Як дақиқа, Акмал, Акмал, як дақиқа. Ман ҳамин ноҳияе, ки ту зиндагӣ мекунӣ, ман ҳам дар ҳамин ноҳияи Восее зиндагӣ мекунам. Мо солое буд, ки дар як сутка 4 соат свет медидем. Ҳамин омад, давра ба давра омад, ай 4 соат ба 6 соат гузашт, ай 6 соат ба 8 соат. Вақти замоне омад, ки 24 соат дар фасли зимистон света дидем. Ҳамаи ҳамин давра ба давра хуб мешавад. Аку як якбора мо панҷ панҷара дар даҳон андохта наметонем ку. Микрофон шаб ҷиқ ҷа, бес, бес ҷа, бародар, ҳами бисёр гап. Ман хам мекунам, гап за, акай Одил, ма микрофон ма хомӯш накуна, ман хам мекунам, гап за. Бисёр гап наза, илтимос. Ҳами ҳу не, ҳу не, ҳу не, дар кор шаб шаб бисёр базар. Ҳами Раҳмонов мега, ки шумо ба сиёсат кор нагиред, ки мувофиқи қонун ба ҷавобгарӣ кашида мешед. Не, тамом карди, акай Одил? Ку то чӣ хел фаҳмидӣ? Мо харем ё ки харбача? Акай Одил, аввал ин ки ман фикри шахсии худман мегӯм, ман фикри шахсии худман мегӯм. Ман номи 10 миллион, наздик ба 10 миллион мардуми Ҷумҳурии Тоҷикистон ман гап намезанам. Ман фикри худман мегӯм, гӯш мекунӣ? Шафшаф накам, худат гап задаиста, фикри хита бугӯ. Э, не, ки иқа балаболи да, каёдил, ҳурматат мекунем, ба худонам қа балаболи ҳаст, ки шафшаф нака. Будем, шафшаф нака, кӯтоҳ гап за, ки тихта хар. Охи, там пинг-пинг нака, шафшаф наку, шафшаф накра, мардакори гап за, охи. Кӯтоҳ гап зан, мо тра гуфтем кӯтоҳ. Сини сол дай ма калонию хеле феъл атвори балаболӣ дори. Асана, буброш, буброш, илтимос, буброш, канал намешава вақта. Чун чӣ мега? Хаб ки зини табиӣ гап занем, охи. Табақа ба табақа, давра ба давра, оли бизак бизак намбра, ки бор мея, ол бесе Рустамҷон биёр, Рустамҷон кира, баъд Озодан мешава, баъд анаи занака, баъд и хубуш мена, силаи раҳмай, баъд чун чӣ, ба номи Худо, манам ха гӯш кардам, гӯш кардам. Ай соли 2014, бародар, бахшиш, агар ҳам гурӯҳ бисёр гап мезанад, баъд медонад чӣ мегӯянд. Мо ҳами гӯш кардем, гӯш кардем, тамошо кардем, ҳами мақсади шуморо мо нафаҳмидем, ки мақсади асосии шумо чиай. Ман ҳамиҷа ним соат гӯш кардам, Асанаев, мақта нафаҳмидем, ки охи теки сар вайрӯ бошад, мо чӣ, охи? О, бародарои азиз, хуш омадед, хуш омадед. Инамиё ҳам машҳур, ҳам интизори ҳамо чурта чурта гуфти. Бахидо. Акмал, бигӯ, чӣ хел балаболӣ? Э, даф кардем, ра кардем, нас безор. Бахидо, чун чӣ мега? Лексия мекунам. Микрофонто маҳкам кунед, бародарои азиз, микрофонто маҳкам кунед. Куҷо ши, бародари, ҳу ё не, савол ҷавоб мекунем ва шумо қатъӣ Ҷавоб метим, чӣ ба ҷавоб наметиҳам? Ҳу ё не. Хоб, мега, ки ба сиёсат кор нагире. Баъди гуфтани ҳаму мега, ки ба сиёсат кор нагире, ҳами хита хар мебинӣ ё ки гусала мебинӣ ё ки ягон гӯспанд? Агар дар сиёсат одам кор нагира, кия ҳамун инсон? Ман худма одам тарбияи Одил, ба Худо, ба Худо, Одил одами бетарбия. Ман намедонам, дар чӣ хели оила тарбия гирифтагӣ. Хита чӣ хел ҳис мекунӣ, занак ҳис мекунӣ, мардак? Ман худма мардак ҳис мекунам, ман худма шаҳрванди Тоҷикистон ҳис мекунам. Чӣ хел занак ҳис мекунам? Худо мара мардак офарида. Ранг Лексия нахун, ай, лексия нахун. Баъди гуфтани Раҳмонов, ки шумо ба сиёсат кор нагиред, ки мувофиқи қонун ба ҷавобгарӣ кашида мешавед, ҳамҷа хита чӣ хел ҳис мекунӣ? Мардак ҳис мекунӣ хита? Кӯтоҳ ҷавоб тӣ. Ман мардак ҳис мекунам, шаҳрванди Тоҷикистон ҳис мекунам. Охи, ту сабр кун, ман тура ҷавоб диҳем. Охи, ҳам лелепетак ҳам мерай, миёй, мерай, миёй. Бесҷа, ман шахсе, ки ба сиёсат кор надорад, ку ура мардакш намедунам, ура як харш медунам, ки як амр свориш мекунад, як харш менам, ки постоянно бояд свориш кунад, барое ки ӯ медизданд, барое ки ӯ Охи, ту ҳамин мантиқи сиёсата намефаҳмӣ. Чӣ хел ба сиёсат сари кор мегирӣ, Одил? Чӣ хел? Одил, ту ҳамин мантиқи сиёсата намефаҳмӣ. Чӣ хел ба Иҷа бес, иҷа бес, харо. Намефаҳмӣ, охи. Зиндагӣ ҳамаш Маҳкамаш ку, Асанаев, маҳкамаш ку. Сиёсат маҳкамаш ку. Як гап гизад, мефаҳми чи ай? Мантиқи сиёсат намеяд, ки барқта киштан. Ман гап намезанам, ту гап зохӣ. Мантиқи сиёсат ҳамеяд, ки барқта киштам, хебра гӯ, ки э барқ накиштӣ. Мантиқи сиёсат ҳамеяд, ки як сиёсатмадор, ки вакили халқай ку, барои халқ кор намекунаву барои Раҳмонов кор мекунад, ура ту хеб гӯ, ки э паднала, ту вакили моӣ, вакили Раҳмонов нестӣ, ту бояд ки барои на мардум. Таъқир гап зад. Бесохи, бесохи. Ҳамин феъли атвори ҳамин донавор гап зад, модарлаънат. Не, ҳами охи шумо намефаҳмем, маҷбур мекунед, ки шуморо фаҳмонем. Охи мо мефаҳмем, мо намефаҳмем. Баъд гӯш кун. Одамвори гап зан, ман мефаҳмам. Маҳкамаш кун. Мафҳуми сиёсат ҳамин аст, ки дар границаи Ӯзбекистон, агар Асанаев имрӯз тамошо карда бошед, журналистои узбек бір ман гуфтанд, ки аз мардуми узбеки тоҷик мардум киё границ дар граница дар таможни сум мегиранд, фаҳмидӣ, сум мегиранд. Ана мафҳуми сиёсат ҳамияе, ки бугӯй, ки ҳе худозадао, суми миллата нагире, марда хичу қашоқанд. Мафҳуми сиёсат нае, ки миллата мебинӣ, ки бечора дар азобай, нуни хӯрдан надора, ана як вакил дора, як ҳомӣ дора, ки Иззат Амонуш меган, ана иро ёрдам мекунад, мехези мегиранд, мебаранаш. Баъд мегӯ, ки ана е худозада, ира набар, охи е худо тура бизана, ки миллат гушна мемона, ишкамби чанд каса сер мекард, ана барои чӣ ира мебарӣ? Инамиё мафҳумҳои сиёсатам, бародари азиз. Ӯ мегӯяд, ки шумо ин масъалао гап назанед, свет барқ тува киштам гап назанед, ана ангиштва қимат кардам, ортва қимат кардам, хулоса ки проблема кама заминотва гирифтам. Баъзан маҳаллое ҳастанд, ки бовар кун, мегӯянд, ана чиш гирифтагиян, аз Санаев тунука гирифтагиян, бовар кун, мегӯян, мардум говомо мечарундем, ҳамаша заминора шахсӣ кардагиян, дигар говомо фурӯхтем, ки дигар айҷо мебинед, дар зайка 15-20 сум шудааст, мегӯян. Инамиё сиёсата. Шумо ва ё кор нагиреву, фақат бире намоз кунед, сарот ва чикеву, мо орда қимат кунем, бире дар Россия кор кунед, бире ай мо бихаред, гап назанед дар ин масъалао, ки мебарем тибқи қонун. Дар қонун намедонам дар ҷо шумо агия, ки вақте ки бечора шаҳрванд пурсид, ӯро бари зиндонаш кунӣ. Ё лексия мехонам, ман нафаҳмидам, ман намефаҳмам. Ба мантиқ, бале. Ина 3 дақиқа гӯшт кардам, ягон гапи ба мантиқ назадӣ, бародар. Намефаҳми охи. Худат ҳуқуқи шаҳрвандӣ, ҳуқуқҳои шаҳрвандӣ, ҳуқуқҳои конститутсиониро аз сиёсат фарқ кардан наметавонӣ ва аз сиёсат даъво мекунӣ, дидӣ охи? Хоб, охи барои ҳамин ҳуқуқҳои шаҳрвандӣ мебарад одамо зиндонӣ мекунад. Агар барои чӣ мегӯяд, ки мере ҷавоб метиҳе? Барои чӣ гуфт Раҳмонов? Хуб гуфт Раҳмонов. Барои чӣ гуфт? Ҳуқуқҳои шаҳрвандӣ ё ки сиёсат? Дар кадом сиёсат мардум кор гирифтанд ва аз ҷо ҳуқуқҳои шаҳрвандиш дифоъ карданд, ки рафтанд зиндон шуданд? То барои ҳамун сиёсат ки зиндон шид дар Тоҷикистон? Киё зиндон мешаванд, бугӯ. Ки ба сиёсат даст зад, ки зиндонӣ шид? Охи Раҳмон мега ба сиёсат даст зад, зиндонӣ шид. Ҳамун Раҳмон мега, ки ба сиёсат даст занӣ, зиндон мешӣ. Кира дар назар? Не, охи ту гуфтесай, ки ба сиёсат даст мезанад, зиндонӣ мешавад. Ту гуфтесай, ки ба сиёсат даст мезанӣ, зиндонӣ мешӣ. Ки ба сиёсат? Мақсуд Иброҳимов зиндонӣ шид, Шобиддин Бадалов зиндонӣ шид, бигем, Раҳматҷони Маҳмудҷон зиндонӣ шид, Иззат Амон зиндонӣ шид, Асанаев, Саидов зиндонӣ шид, хоб, ва ғайра касое, ки дар Тоҷикистон, бозам бигем, мо номошонро намедонем, зиндонӣ шидани инсоное, ки дар сиёсат даст заданд. Ина мо киян, ина, бародар? Амёра, ту мутмаинӣ, ки ба сиёсат даст задагиянд? Дар чӣ даст задагиян, ба фикри худ? Не, далел дорӣ, ки ҳамино ба сиёсат даст задагиянд? Ба чӣ даст задагиян, ба фикри ман ҳастанд, чӣ хел ман? Не, охи ту даъво дорӣ, ки ҳамино ба сиёсат даст заданд, ту дорӣ далел? Ҳамаи ҳамино ҳамсафои ман ҳастанд. Иззат Амон. Охи ҳами ҳамсафои ту, ҳами сафи ту чӣ сафай, худат медонӣ, ки дар қаламрави Тоҷикистон ҳами чӣ сафай? Бародар, ту савол. Я сафи ифротия, экстремистия. Не, ман мо чӣ кор кардем? Ҷавоб додестам. Ҳами сафи, ҳами я сафи ҳастае, ки сафи ифротия, экстремистия. Ҳами ифротиша бугӯ, ки дар чия? Як дақиқа, террористиша нагуфтӣ. Террористиша набугӯ, ифротиша набугӯ. Ма террористи нагу, охи тура террористӣ намегӯянд, ифротӣ мегӯянд, экстремистӣ. Ҳами ифротиша бугӯ, ки дар чия, дар чия ифротиш? Кӯя далел биёр, ки ҳами ифротия. Мо ҳуқуқҳои шаҳрвандиму талаб дорем, ина ту мегӯӣ, ки шумо ифротие. Ина бугӯ, ифротиш дар ҷоа, ифротиш дар ҷо, барои чӣ ифротием? Охи ҳами ифротӣ худаш, ҳами ифротӣ зери мафҳуми экстремист худаш ифрот мешава. Охи, ҳами салафия худаш ифротӣ намешава? Охи, причём тут салафия? Бес, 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 Асанаев, бес, грех, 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 грех. Салафӣ рафт, и салафӣ рафт уже хароби. Мо айнами ҳуқуқҳои шаҳрвандо, ки айнамиҷа ай ҳуқуқҳои худшу гап задаистанд, мо иро овардем, ки як далел биёр, ки намиҷа ифротия мега, ки салафӣ. Причём тут салафӣ? Мо салафӣ нестем. Ту нами мора, нами гурӯҳи мора, нами гурӯҳи 24-а бугӯ, ки гиҷош ифротия. Як далели ифротиша барои мо. Гиҷоша биёрам? Далели ифрот буданша. Ягон фарҳанги, расму усули тоҷикиро қабул намекунен. Яъне ки чира? Далела. Чира, чира? Яъне ки дила либоси миллиро қабул намекунен, либоси миллиро қабул намекунен. Мо медонем, мо чира қабул намекунем. Дар ҳолате ки ӯ занеро ки мебинем, ки мега, ки сатр табгӣ, мега, ки барои чӣ ма сатр ма мегирам? Мега, ки ӯ генерал дар уҷа мега, ки сатрша бигирам. Мега, ӯ генерал табгӯ, ки пеши ман биёя, рава духтарша кунша лич кунаву. Бародар, иҷа ма худат суҳбат кардестем, иҷа причём генерал? Не, мо мегем, мо тра гуфтааст будем, ки мо чира қабул надорем: ӯ чизе ки ай мардум маҳдуд мекунем ӯра, ӯ чизере ки мардума маҳдуд. Не, бечораро хапеш, агар ози не, бародар Фаруха ку қоқоқоқ рӯша метрӯшӣ. Мо ниро маҳдуд мекунем, ки шумо ҳуқуқ надоред, ки Фарух бародари моро чикор кунед, рӯша чапана. Чиба и Фарух я бача, я мужики, я мужики бояво, чиба шира метрошан? Мақсад ифротӣ бидани мора ку гап за ку, бо барои чи ифротием? Ох, ма ози хита фаҳмондум, ки як омили аслитон ҳамея, ки ягон фарҳанг, расму усули тоҷикиро қабул намекунен. Ина гӯш ки, барои мисол. Фақат ҳамин зери ҳамин зери мафкураи шумо, бародар, бародар Одил, Одил бисёр, Одил бисёр гап задӣ, ман гӯш кардам. Як тарбияи гӯшкунирам ёд бигир камтар. Мо чиро қабул надорем? Бародар, мо чиро қабул надорем? Мо иро қабул надорем, ки ай донишгоҳҳо, ай донишгоҳҳо, ай мактабҳо духтароро бечораро барана, маршировка, 3 моҳ маршировкашу бигзаронанд. Ӯ бечоро чизо гушнаву ташна, ба ҷои илм омӯхтан, ба ҷои дарс омӯхтан, ӯро маршировкашу бигзаронанд. И дар кадом фарҳанги тоҷикӣ? Амира барои мо бигӯ. Қабул надорем, бале. Фарҳанг, дар фарҳанги тоҷикӣ, дар низомнома. Бача, бес, и бача, ҳамон масъалае, ки ҳамин имрӯза мавзӯъ бисёр барои мардум таъсировар аст, и кӯшиш карда истодааст ҳам мавзӯъро бигрезонад. Фарз кардем, мо либоси миллие, ки и мега юбкава ана, бигем, ки сино метова, қабул надорем, мо ифротием, фарз кардем. Майли, мо қабул, ман шахсан қабул дорам. Агар ҳамин чиз ифротӣ бошад, ман қабул дорам. Пас аз ин Эмомалиам ифротӣ аст маълум мешавад, барое ки Эмомалиам либоси мусулмонӣ ва ҳиҷоба қабул надорад. Агар ки ҳамин либос қабул накардан ифротӣ бошад, пас Эмомалиам ифротӣ аст. Чаро Эмомалиро ифротӣ намегӯяд? Сабаб чи аст? Чӣ ба ман юбкаи Эмомалиро қабул накунам, ман ифротӣ бошам, ва Эмомалӣ либоси ки модари ман мепӯшад, ҳиҷоб, бигӯем, ки румол, румоли ҳиҷоба қабул намекунад, чӣ ба Эмомалӣ ифротӣ нест бад? Бале, Фарух қабе чапанаро шабтроши, барои чи ифротӣ намтаста? Барои чи як сухани озод гуфтан бурда дохили зиндон мекунем, маҳкам мекунем, 20 сол, 30 сол Акмал набуда. Дохил. Фарух, Акмал қад суҳбат кунам. Ва алайкум ассалом, салому алайкум. Ами Астанаев қати ма 2 дақиқа, Астанаев қад гап мезанам, баъд қатит гап мезанам. Астанаев, ма Не, ма ту мада приложение моди, ма приложение тра бояд ҷавоб тиҳим. Охи, ту дар байни суҳбати мо дуромадӣ, реплика ихта партофтӣ, охи. Э, дохили ватания қоғазак да савол та нависомон. Охирон сухан ба қати Астанаев мекунӣ. Гӯш ку, ифротгар мегӯ, ифротгар. Мо чӣ ифротгарӣ кардем дар ҳамин ҷо? Не, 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 ман 2 дақиқа қати, бародар, ман камтар кор дорам, ман 2 дақиқа қати ҳами Астанаев гап мезанам, ба қати худ гап мезанам. Не, охи, қати ман гап мезанӣ. Гӯш ку, барои чӣ ифротгарӣ дар ҳамҷо? Сухани озода. Адолати муоширатам камтар ёд. Охай, ман тра савобатон хеле шид, баромад дорӣ, хеле шид, даводав. Гап задеста, охи, гӯш ку. Бес, гӯш ку, охи, гӯш ку, ба остановка кади, охир гап мезанӣ. Худо чиё чи, дар куҷои чи вай дорӣ, дар куҷо кор мекунӣ, чӣ дарду ҳасрат дорӣ дохили ватан? Ай дасти чӣ мебиёяд? Мардак ҳастӣ, мардак ҷавоб дода метунӣ? Ман нисбати ягон кас ҳасрат надорам, ман ягон дардам надорам. Ман ба ҳайси як шаҳрванди Тоҷикистон биромадам. Судьяе ки мана судить мекунӣ, ки ту чӣ кор мекунӣ, ту чӣ кор намекунӣ, ту аз дохили ватан саломат бошӣ, барое ки нистои таи барнома. Эй беномусам. О, як ҷон, ташаккур. Бобои Одил, чӣ гуфтӣ? Бобои Одил, хоб, алейкум салом. Шерои хуб ҳастед, тинҷ ҳастед? Бо имрӯз як Акай Одил, умедворам, ки созе. Астанаев бародар, Муслим, ҳама каса тамошобинон. Умедворам, хуб бошед. Имрӯз бояд ҳозир медрорам. Астанаев, Астанаев, имрӯз як чиза тамошо кардӣ, накардӣ? Як бародаре ки бирмад гуфт, ку Иззат Амона мебареш, бурдеш, ана биёй моро ҳам баре, яке ки ӯ як мақсад ҳомии ҳуқуқи мо буд. Имрӯз бовар ки СИЗО як чи партофтааст, як навор партофтааст СИЗО, ки ина аюҷа заказм кан, ина мебаранд. Ина мардакӣ ҳамиёра би, ба номи худо, он бечора чӣ гуфта буд? Чӣ гуфта буд, ки намро гири бареш? Астанаев, дидия бача айнигия? Шинохти ам, Астанаев? Не, ман бинам, мешиносум, ман навора надидам, ростӣ, барое ки ман имрӯз хела бигем ки масруф будам, ин тараф, ӯ тараф, як зиндагӣ аст, барои ҳамун. Астанаев, ҳамун медонӣ чӣ гуфт бечора? Гуфт, ки ам Иззат Амона бурде ку, ана маам биёй баре, да ҳамун статья ҳамун гуфт, баре бизане. Ина барои нами қагап ба номи худо гуфтам, бурафтам. Ине бачака. Ҳозир дар Тоҷикистон эълонам кардиянд, ки даъват ахбори оммавӣ, даъват ба ифротгароӣ, статья қисми 307 қисми 2, хато накунам, ҳамин буд, ҳамин статьяи 307 қисми 2. Ҳамин хоҳиш киред, партоед статьяи қалобӣ, ки Иззат Амон буд, ина муровай кунед, ба хотири он ки фардо Иззат Амон набурод, нагӯяд, ки чуноне ки пеш аз дастгир шуданаш гапзидагӣ буд, ки дадамгап наигун шағолай, наигун палангай хе мемонад, ки ман Хулоса гап ки фикри ақидаи хича озод гуфт, дифоъ кард. Ай пушти Иззат Амон як барнома баромад, иштирок кард, як барнома. Хез Тоҷикистон рафт, бурдан, маҳкамаш кардан, ки ту ифротгари, 307 қисми 2 задианаш, маҳкамаш кардагиан. Кани ҳуқуқ, кани адолат? Хоб, бародар, биё, имрӯз мо мавзӯи мо дигар чиз аст, аз дигар чи. Не, ифрот, Асанаев, просто ифротӣ мега, бародар азиз, ифротӣ мега. Як шахсията ку ҳаётша шикастан ку, и ай рӯи инсоф нест, ай рӯи тавфиқ ҳам нест, ай рӯи ватандорӣ ҳам нест, ай рӯи ватандӯстӣ ҳам нест, ба номи худо. Ҳеҷ мардиш мемонад ҳамиҷа. Сари барнома баргардем, барое ки ӯ ки дуромадан мара аз дохили ватана мара вайрон кард. Имрӯза фаҳмидам. Ҳамон фаҳмидам, биё, дар мавзӯъ гап мезанем. Анамуҷа, бародар, худат пурсон мекунем, ки чанд сол аст, ёд дорӣ, ки дар Тоҷикистон, яъне, свет мекушад, тамоми умеди мардум дар куни говаи халос. Аям таваллуд шудагим, бародар. Баъд аз ягон бор фикрҳо кардем, ки ягон тағйирот бояд битӣ, як намедонам, як чиз созӣ, як бор дар сари ҳамин чиз, ҳамин ҳар сол ҳамин зимистон меояд, умеди мардум дар куни гов аст. Ҳозир мегӯм, ку гово дар таво ҳамин профессионал шидагӣ ҳастанд, ки дар берун мечаранд, дар хона омада ҳоҷият қазо мекунанд, баъд мераванд, ки барои берун да ӯ кора кунанд, ку дигарро мегиранд, мераванд. И зимистон соҳибша, гудакош хунук мехӯрад. Ҳозир ҳамин хел шидагия гово. Яъне ки ҳамин худи шумо ягон бор тасаввур кардем, ки чизе бисозем, ки ҳамин хонатон гарм боша ё ин ки равшанӣ дошта боша? Асанаев. Доштем. Бале, ҳамин пешниҳод кард, ҳамин ҷанобшон пешниҳод кард, ки инами биёй, ҳамира як тараф кунем, барқарор кунем, ГЭСи нав созем, ГЭС созем. Ба мардум муроҷиат карданд, буроваданд, ҳамаро заставить карданд, саҳмия гуфтанд. Шахсан ман худам ҳар моҳ 200 сомон, 200 сомон, 200 сомон ай маоши ман автоматӣ снимать мекарданд, мегирифтанд. Бародар Фаррух, бародар, ман нагуфта истодам ГЭС месозем, саҳмия мекунем. Дар хона вақте ки мешинӣ, хона ҳар сол ҳамо аҳвол, ҳамо аҳвол, ҳамо аҳвол аст. Қишлоқҳо, мисол, зиндагӣ. Ҳамун ҳамчун мардак бояд як бор ҳалли ҳамин масъаларо барои ёфтан бояд як инсон бихеза, фикр кунад, чӣ кор кардан дар кор аст. Биё, як ҳамин печкара ягон тағйир битам, шояд алови камтар қатиқ дигар хонаорам гарм кунам. Ҳамин хел ягон тасаввурот, ягон изменение дар ҳаёттон омадагӣ аст, ки ҳаминро бикунена, дар ГЭСи ҳамун Раҳмонов баймед нашена, медонед, ки дигари тарафшам боз свет нест. Ҳамин ягон тасаввур кардагӣ ҳастен дар ҳаёт? Ман шахсан худам мекардам. Солҳои 2002-юм, сеюм сол, ба фикрум, 2002-юм, сеюм сол аз рӯбарӯи хонаи мо, ҳавлии мо зиндагӣ мекарданд ОБСЕ. Ай ҳамуо барқ ман медидум, свет мезадум дар дохили ва ё генератор кор мекарданд, свет дар уҷа вилкара мебурдум, дар будкаи охранники ва ё мезадум, дар хонаи худам меовардум, патронора снимать мекардум, света мезадум, ман свет доштум. Хонара дурун дохилия ва як ду лампочка гиро мекард. Ҳама қадар ихтироти, ҳамин фаҳмиши ман ҳамун чен, ҳамун қабул. Ихтирои зур карда буден, ай хонаи дигар кас дуздидаанд. Бале. Ихтирои зур карда. Ира давлат, ҳамин давлат маҷбур кардааст, ки ба ҳамин ҷиноят, ба ҳамин дуздӣ, ба ҳамин чизои, ҳамин идеяҳои ҳар касе ба чӣ тавр, чӣ гунае метонист, идея пайдо мекард, мекард. Мо ҳама ҳам хел мекардум ҳамун сол. Зур. Гушна ва шер задагиаҷа. Да, зур ихтироъгар будане. Эмомалӣ ҳам фақат ихтирои худта мекунад. Тарбиягари мо ҳамон, падари миллат ҳамон бошад, дигар куҷо мерем охи? Яблоко от яблони далеко не падает. Эмомалӣ ҳам хеле ихтироъ мекунад, фақат ҷа медузда, ҷа медузда, зиндагиш пулай. Ҳамон дига безор шудем ҳамин дуздиро охи, безор шудем дига. Қабдам ОБСЕ дига кӯчид, рафт, хонамо ай ОБСЕ дур шид, дига намедонем чӣ кор кунем, ай куҷо бидуздем. Саҳмия гуфтан, саҳмияшам споридем. Ушам. Хоната мекучондӣ, мебурдӣ, ки ҷои ОБСЕ, ки ҳамун здание месоза, вехи ҳамуда хона рост мекардӣ, мегуфтӣ: ман айти ҷидо намешам. Ба номи Худо мегӯм, ҳамун солҳо ҳамин идеё дар кала меомад, ҳамин кора кардагиум ман. Ба номи Худо, ина ҳамин кора кардагиум. Ай ҳамун таваллудшудагим то ҳоля, ина 35 сол мешавад, свет нест, нест свет. Бародар Астанаев. Ташаккур, бародар. Як хоҳиш доштум, Астанаев, ки ҳам бародаро дар тай истодагиян, ҳаморам иҷозат шуд, ки иншолло гап зананд, ки Иншолло, иншолло, ташаккур. Худ тоза демократия, Астанаев, худ ами демократия, бихоҳ мебурой, мехоҳ медурой. Ҳамин мо ҳам чӣ гуфтам, мо ҳам ҳамин 100% ҳамин идеологияи ҳамин гурӯҳи 24 аст, 200% ман қабул дорум, 200% и хоҳиш дорум, медуром, қабулум кунам, не ки дарвозаи уҷа бесоҳиб нест, қабулум кунам, медуром, ибо нахом бо мебуром, инам хе мубориза бурдан мегирум. Ҳамин демократ хити. Бале, саломат бошӣ, Фаррухҷон. Не ки дига ихтироъ тамакар коре ки Ҳолиам дорем, бесто, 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 ина ҳолиам дорем, охина светомо киштаги, ҳолиам ам хеле кардагиам, дар ҳамиҷа ёд гирифтагиам, охина я светильник мондагиам, ай куҷои свет, ай дигар ҷо овардагим ба розетка, ина свет мондагиам, шитам ҳамиҷа светом, агар не общий киштагия. Саломат. Бо тақозои замонаи мардаккор менаохӣ. Хуш ба ҳолат, бародар Фаррух, Худованд нигаҳбон. Дарамони Худо, Аллоҳ нигаҳбонтон. Саломат бошӣ, Муслимҷон. Бобои дил, ҳамон Худораҳматӣ бобом як хел вақто як гап мегуфт, ки мегуфт: дузд ғар, мегуфт, дар ягон ҷо хор намешавад. Ҳам дара бачакша 30 сол шудааст, дигар худа шабида гашта истаз, ба Худо. Шикам ба би сара би бовар ки базагов сарашам калон нест. Мегуфт, ки дузд ғар дар ягон ҷо хор намешавад. Ҳеч дуздишам мекунад, уш ғаришам мекунад, шикамшона сер кар рафтан мегирад. Мутаассифона, одам хор мешавад, ки честно. Бале. Ғарӣ. Ба Худо. Муслим, салом алейкум. Салом алейкум, Акмалҷон, акай Одил, умедворам нағз ҳастед. Алейкум салом, ҳазор марта шукри Худо, Худованд шуморо нигаҳ дорад, хурсанд мешем, мебинем ту. Ҳазор раҳмат. Чӣ гуфтанем дар мавзӯъ? Сари масъала, бародар Муслим. Сари масъала ҳамин ки аз соли ҳамин ҳар мо ҳамсолем, ба фикр ҳамин 95 ӯ пара светкушӣ сар шуд. Аввалиҳо хай хел линияу интери чисти линияу набуд. Мо света через чӣ мегирифтем? Як сима мебурдим, трубаи газда мезадиму як лампочка майда ҳака мемонем ва якша минуси розеткада мезадим. Ҳами через заземление. Гирён мешуд, шафақ медод ҳамон. Ба ҳамон қад хай, баъд мурури замон ки яъне хел линияҳо пайдо шуданд, баъд айҳу кашидем. Дигар гуфтию ки ҳоҷат ба чӣ Гармира набуд. Чо мекардем? Гармира, гармира. Гармира, ба номи худо, аку затарин мекардем, чира кумура баҳорӣ. Ба ҳамон қати гармӣ мекардем. Печка мемондем. Печкаҳо ова. Ҳамро ягон бор фикр кардаги ҳастем, ки ҳамира ягон тағйирот битиему, ҳамун бигем, ки ҳам як там печкачаи майда қати, мисол, дигар хонаҳо ҳам гарм боша, яъне ки ҳам хеле ягон тасаввур, ягон Тасаввурот буд, нақшаҳо буду, амалӣ нашуд. Вақте ки дигар амалӣ нашуд. Дигар ҳамун ҳами светҳо омад, дигар ҳамун света чистый линияро мехардем, дигар ҳама хонаҳо ба таҷҳизоти ҳамин светӣ гарм мекардем. Дигар печкара мондему, ҳамун як сандалии бобоӣ мегӯем ку, сандалӣ буд, якта сандалӣ, ӯ ҳамавақт ҳастай. Ҳамин як сандалӣ буду, неки остальные ҳама ҳамун қатъи ҳам батареяҳо гарм мекардем. Печкаҳоро ман Сандалӣ бисёр чизи хубаям, кӯча тамоми дар дурун, дигари тараф ҳичи дар кор нест, бисёр бароҳат хоб меравад. Ҳамун ҳамсояҳодам фақат як телевизору як лампочкада свет медодум, ба ҳамин сими телефон ҳастай ку, ба сими телефон чанд ҳамсояда ҳамтарӣ карда будем, ки ҳамун хона як сими телефон қати свет медодем, як барои як телевизор, баъд ба як лампочка. Ҳамун қати ку хай фикр, хай мурури замон хеле бози буромад, ай дохил ӯ бача буромад ку. Ина я тайдигаш бардор гуфтааст, аз даруни ватан бардор. Ино ҳамон, ино аз дохили ватан буромадаги, ино ҳамон қавм ҳастанд, ки дар пушти худара зананд, мегӯянд, ки ба мурури замону ба бозгашти замон сабза мекунаду тоя мекунад мора. Ино ҳамон одамон мурури замон қати 4 соат буд, 6 соат шуд, 24. Қабристон дар киҷо 24 соат свет дорад? Тоҷикистон хонаи ҳамон Раҳмонов 24 соат свет дорад, албат. Дигар хонаи бечора камбағал бо ҳамун хеле ки худат гуфти, Акмалҷон дӯсту, ҳамун бечора пушти говша нигоҳ мекунад. Ҳамун гов дошта бошад, ба шарти. Ҳамура мегӯм ку, гов ҳам хел тарбия кардагиан, ки гов ози ҳамин одамо дар дилиш месӯзад. Агар ҳоҷат қазокунӣ шава ку, ай ҳамҷа давида меяд хонада, хонада корша мекунад, бо меравад чарида. Ташаккур, бародари Муслим, ташаккур. Ассалому алайкум, акай Аминуд. Аме акай Муслим да як гап дорум, як сухан кунам, акай. Салому алайкум ҳама тамошобинон. Як савол дорум та акай Муслим. Ҳамин шумо, акаҷон, чӣ мақсад доред? Мақсад надорад. Не, мақсад, акай Астанаев, як минут. Чӣ мақсад доред, ака? Не, бесте, акай Муслим, акай Муслим. Шумо озод, гӯш кунед, гӯш кунед, аввал гӯш кунед. Шумо ҳамин озодара мехоҳед ё ки тахминара, кадомиша мехоҳед? Ман безорм, аишам, аушам безорум. Хай, агар не, тамом, ҳардуш ай хидмат. Ҳардуша биги, тазарията. Бародар Муслимҷон, ташаккури зиёд барои фикр назарат, иншоалло ки як мекунум, мебунум, Акмалҷон. Имрӯз дағдаға кардестанд, ки ай уҷа буромада. Бародар, ауҷа буромадӣ, мо дар тами баратем, хо ҳамуҷада бошӣ, хо набошӣ, мо ҳамавақт дар баратем. Гуфти ҳамо гапҳо, ки барои палвон ӯ фарқ надора, ӯ дохили майдона ё болои санго гӯштинша гирифтан мегирад. Дар куҷо набошӣ, дар барат чиқем, бародар. Зинда бошем. Свидетель меша, ака. Саломат бошӣ, Муслимҷон, ташаккури зиёд. Зинда бошем, бобои Одил Астанаев, зинда бошем. Худо нигаҳбонат. Хоб. Майли, Худованд нигаҳбон. Рафт бародар аз дохили, аз даруни ватан бардор, бифармо. Гуфтанием, ки ака, кай мо озод мешавем, кай мо озод мешавем, кай иззат амон озод мешавад? Ин муҳоҷиро, ин бародарои моро, и ҳама дар зулмай. Дар Россиярам, дар Бобои, чӣ мегӯӣ, кай озод мешавем? Ман бача пурсидеста, чӣ фикр дорӣ худат? Хуб, бародари азиз, то вақте ки мардум ина дигар дод, мега бародарои мо дар азобанд, ӯ бародарое ки дар азобанд, бояд ҷои паноҳгоҳ бояд ки кованд, бояд ки дар ҳамин бари худат бояд ки биёянд, чикор кунанд, ҳамиҷа дар ҳамин канал бояд ҷо нараса, бояд ки 1 миллион хотя бы одам дар дуруни ҳамиҷа боша, ана он вақт озод мешаванд. Чида ин мардуми мо иқаридагиай? Чида ин мардуми мо иқаридагиай? Ҳама тар кардагиай. Ан ҳамуро мегӯм, ту нигаҳ кар, ки имрӯз дар кадом ҳолат ҳана ина иҷа дурам, бовар кар, як ҷоҳое метавонанд, як чизое тамошо мекунанд, ки хай, ҳама ҳолат шумо мешава, охи нахоҳанд худшуба тағйир дода ку, Худованд ҳеҷ вақт тағйиршо наметиҳад. Бобо дил, ҳам савол абте дар бораи свет, ҳам бародар, ҳам савол абте. Бародар азиз, светоро мекашам барои как пешкунӣ, ягон чи ихтироъ кардӣ, накардӣ, бародарҷон? Ман ҳамин мегӯм, барвақттар тӯй кунам, ҳамин Озода хонума бигирам, свето дига намемира. Барвақттар туя иштирок, туи мада иштирок кунем, барвақттар туя бигзаронем, ягон свет намемира дигар. Саломат бошӣ. Ягон охир сухан дошта бошӣ, бифармо, бародар азиз. Охир сухани ман ҳамин ки озодӣ ба иззат амон, озодӣ ба ҳама бародарои бегуноҳ шиштагиён, озодӣ ба ҳама ҳамин бародарое ки озодихоҳанд. Саломат бошӣ, Худованд нигаҳбон ту боша, иншоаллоҳ ки умед дорам. Ки э мардум, э мардум, бихезе, бихезе, ки на тулсӣ ки модаратона меояд, на луфчӣ ки хоҳартона. Бихезе. Бахшиш барои гапи гуфтагим. Майли, саломат бошӣ, Худованд нигаҳбонат боша. Чиртак, бифармо, бародари азиз. Салому алайкум, акай Одил. Ва алайкум салом, хуб ҳастӣ, додар? Ҳазор раҳмати калон, бародарҷону. Ман ҳами чопалусе ки пештар даромад, мегӯяд ки Эмомалия қуш накуне, ӯ хуб бояд дар ҳар барнома қуш шавад, барое ки сабаби ҳамаи бадбахтиҳо анаму даҳюсай, дар ҳама ҷо номи ӯ бояд гирифта шавад. Баъд дар дохили мавзӯъ мегзарем. Охири свети тиёра мо мефурӯшем, свети тиёре ки дар Тоҷикистон ГЭС рост кунанд, мардум саҳния партофтанд, и свети тайёра мефурӯшам, мо чӣ придумать кунем? Охи ҳамара халқ ки куна, ӯ паданалатои хуб чикор менанд дар сари вазифа? Баъд, ака, мо ами дар бораи ами чи як хона медурой, се хона мешавад, калидор, як пешкаи калон даму калидор задагием. Аки фикри мо, як пешкаи калон даму калидор задагием, ало менем, ҳам се хонаро ҳуй менем, дарошам гармӣ ба се хонара мерава. Ҳамон қа фикр кунем. Дар масъала на кайпешкунӣ чӣ? Э, кайпешкунӣ шаб то саҳара мекованд, шаб то саҳара. Ман майда будам, ба хиёл ма камкам, ба худо, шаб хоб мерафтем, очам шаб то пгоҳи алифон кайк мекоф мекушт. Худозада парво дорад, ки ин мардум дар кадом ҳолатанд. Ба худо. Баъд, акай Одилҷон, акай Одилҷон, илтимос, як минут дига вақтам тия, ки бовар ки беҳад дард дорам. Ҳами дар ҳами тарафи ғарм, дар тарафи ғарм, акаҷон, ҳами Эмомалиам мегӯм, чуваки ай қонуни Оллоҳ намефураш, ина мақсад сатр, ҳиҷоб, масҷид, хонаи худои ҳамёро маҳкам мена, ай қонунои Оллоҳ намефураш, не ки чишмаҳое ки худо доданд дар ғарм, Нурободу, Комсомолободу, Файзободу, чишмаҳои худодод дар болои кӯҳ, ӯро Худованд табиатан офаридааст. Мардум ай ҳамун чишмаҳо шланг кашидагӣ овардагиан ба дарои хона шуда, то об бихӯранд, оби хӯрданӣ. Ҳамун чишмаҳоро рафтан налог бастанд, аренда ҳар моҳ сум метаҳанд рафтан. Оҳо, ҳазор раҳмат, ҳазор раҳмат ба падар. Ана учо чӣ задааст? Чуваки ай қонуни Оллоҳ намефорашу, ай сатри ҳиҷобу дигаш дигаш нафрин доранд, не ки ай фоидаҳои Оллоҳ, масалан, чишма, сангҳои қиматбаҳо, тилло, ҳами чизо ҳамаш табиатан чизе ки Оллоҳ ёро офаридааст, ай фоидаҳои Оллоҳ мефорашу, чуваки ай қонуни Оллоҳ намефора и хугора. Ё пул мегӯям, бародарҷон, пул мегӯям, ё пул, пул. Ё валлоҳ қасам, акай астана, ами мардум аку, акай Одилҷон, ами специально ҷиқидаистанд, то мардум бой нашаванд, мардума хичу кунам, ба мефаҳмидагӣ қашоқ кардаистанд, барое ки мегӯям, мард агар нодор гардад, давлаташ кам мешавад, ғайраташ кам мешавад. Обрӯи ӯ бирезад, ҳамчун хокистар шавад. Валлоҳ қасам, мардак то чанде агар бепул шава ва ҷебакш холӣ шава, ғайратш мембара, пажмурда мешавад, дигар ҷуръат намена гап зана. Барои ҳамун специально ҷиқидаистан халқа, ки мардум серпул наша. Вақте инсон серпул шид, инсон бодрӣ мешавад, нотарс мешавад, дигар ҳеч наметарсӣ. Барои ҳамиқа ҳукумат намехоҳад мардум бой шава. Агар бой шава, даст ба сиёсат мезана. Беҳтарин, беҳтарин. Баъд хоҳиш дорум аями акай астана, ки илтимос, ҳамин мардума камтар бо тезтарак мақсад чӣ куне, ки бародаро бисёр интизоранд, акаҷон. Ташаккур, бародари азиз, чуртак саломат. Майли, хуш омадӣ, бародар азиз, худо нигаҳбон. Икромдин, фармо. Икромдин, фармо. Салому алейкум, салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ва алейкум салом ва раҳмат. Хуб ҳастед, соз ҳастед, саломатӣ хуб, ҳама каса тинч? Худо, умедворам шумо хуб бошед. Чӣ ҳол дорӣ? Дай бесветӣ, беҳоли кӯдакҳо чӣ мегӯянд? Мешава, соз, бесветӣ бе ягон чи. Рости гап, да ҳамин чиз шишем, ягон гап нест, ҳама чӣ қиматӣ: рӯған қимат, орд қимат. Асанаев, ман мечаспа, аз нав бидром. Намечаспа. Гапои бачаҳо барои ман шуд. Гавзан, гавзан, акаи Одил, гавзан. Хоб, Икромдин, микрофоното бикше, бачаки. Спасибо. Аймо гирёна, аймо гирёна. О, мегӯи, саволутин, бародар Икромдин, ҳичи ихтироъ кардӣ? Дар вақтҳои даватам ди свет надошти, бародари азиз, ҳичи ихтироъ кардӣ барои шав? Ба худо, свет ягон чи нест, ягон хел свет ҳеҷ чи нест, ҳама чи қимат. Не, не, шумо ягон чи ихтироъ карде, ягон чи сохте барои свет бидани, мисол, шабона вақте света мекушанд, ягон чи ихтироъ карде ё накарде? Рости гап бугум, акаи Одил, тура вақти секунди ихтироъ кунӣ наметиҳанта, вақта ёванта, несту нобудат мекунанд, вақти ихтироъ кунӣ нест. Охир сухан, ягон чи гуфтанӣ ҳасти, бародар? Ман нав сар кардаму қатъи ман ту шаб бахайр мекунӣ, ако. Хай, биё, агар не, бугӯ. Ман дигар дорум, ки ягон чи фикр мекунам, ки гуфтанӣ надорӣ. Бифармо, бародар. Не, гуфтанӣ будум ки, не, гуфтанӣ будум, ки ҳамин рӯз як дар омма як бародаре, ки қатъи гуфт, ки ман чӣ мекунам, чағол ҳастми, чӣ ҳастми, вай ҳастми, пеши Иззат Амон мерам. Ҳавайда дар ҳайрат будам, ҳайратовар будам, барои чӣ гап мешуд, чӣ мешуд, он бародар куҷо мерафт. Барои ҳавае ки як андешаи худро, ибрози ақидаи худро мегуфтам. Бигӯ, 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 бародар азиз, фармо. Он бародараш ҳолаш чӣ, зиндагиаш чӣ, падару модараш чӣ? Бачаи камбағал буда. Бачаи камбағал буду. Ман агар мулло мешудам, ҷанозаи вай мехондам. Ба номи Аллоҳ, ако, Худованд ҷазои хайрашро бидиҳад. Вай зинда мурда мебуроду, зинда намебурод. Ида 99% мардуми тоҷик бояд бидонад. Ҳамон бародар бегуноҳ буд. Якта бародари дигарам пешаи ӯ бурдам, Маҳсина, ваям бегуноҳ буд, фақат ая мушкилотошу гап мезадам бишоро. Хайна, ҳукумата бине, ки то кардам. Не, пешангиша намедонам, ана ҳамин рӯзаша медонам. Дар пешангиш кордор нестам, чунки ман надидам. Аввай пешангиш. Бародари азиз, бародари азиз, бибин, имрӯза мавзӯи мо сари мавзӯе аст, ки чанд сол аст, ки дар Тоҷикистон барқ нест. Яъне ҳамин солҳои набудагӣ ягон тасаввурот, ягон хаёлот доштем, ки ҳамин дар хонатон чизе тағйир битен, як гармидиҳанда тағйир, ягон стили гармидиҳанда кунед, як намедонам, як рӯшанӣ бигем, ки ихтироъ кунед, ягон чиз, ягон фикртон да буд, ҳамин корро кардан, кардагӣ ҳастен, ягон чиз? Акаи Астанаев, мумкин мо ҳамсол ҳастем, моям майда нестем. Ҳамон вақтҳои ҳамон тарафҳои гармию хунукии давраи исусу мо майда будем, хурдсол будем. Дар хотирамон ҳаст, солҳои 91, 92, 93, ҳамун солҳои ҷангу чизода, солҳои ҷангу чизода мода свет буд. 90, 91, 92, 93 ба хотирам ҳаст, светҳо буд. Мани 93, 94да вообще набуд. Баъд шумо ягон чи ихтироъ карден, ягон кор карден, ягон фикр карден сари ҳамин масъалаҳо, ягон фикр карден, ки ина мисол нест, ҳамин свет фарз кардем, умуман дигар дода намешава, Эмомалӣ тасмим мегирад, ки дигар ҳамин света наметам мардумда, тамом, мекша рубильника, мефурӯша, я амр мега, гап наза, бира зиндагӣ табин, чӣ хеле мефура дар ҳаминҷа худат. Баъд чӣ тасмим мегирӣ? Чи ягон кор кардан дар кор аст ё ки нест? Рости гап, ҳамин мардуми камбағал аз ҳисоби чиз, аз ҳисоби ширфурӯшӣ, аз ҳисоби як бизнес, аз ҳисоби як бизнеси мали бизнес. Бародар, бугӯ, ки тамом умеди мардуми мо дар куни говай, бугӯ, ҳам говбирина зиндагӣ. Говбирина, ҳами, короче, акай Астанаев, бугум, ҳами фонарь, ҳами куни гов барои мо як фонарик ай, короче. Саломат бошед, бародар азиз. Дата мардум бисёранд, иҷозат диҳед, бародарам фикр назаршонро гап занед. Бародар, гап нест, ҳазор раҳмат, гапи гуфтагӣ ма гуфтуму, худованд ҳама. Саломат бошӣ, бародар таксист ба чеҳраи, бифармо, бародар азиз, бардорӯш, бародар таксист. Салому алайкум. Ва алайкум салом, бародар азиз. Акай ами Асанаев, созӣ? Ташаккур. Пир ҳурматат мекунам, ба худо. Миннатдор. Як чиз мегум: ба дору зиндун, ба ҳама чиз розиам. Як одаме ҳастам, ки ҳамо 300 спартанс ба ёд боша, гуфти алиш кунумта, бар алиш кардам. Ҳамо одамам, ҳамо одамам, до сих пор намурдам, до сих пор набурданам. Ана ки як савол худда, именно лично: ки ба ими группаи 24 ман нав дидам, такси кор мекунам нелегально, дар ҳамин Россия нелегально, ки медонӣ, на ки дурумам. Астанаев, чи плюсаву чи минусаша коротко мара мегӯ. Чи ба бурумай, бурумани ту минуси ҳамаи муборизай, фикр мекунам, фикрам. Не, не, бародар, иншолло ки Не, чи да, чи таъсирота, чи фишору мақсада, чи гапа, ҳамина мегӯти, ман пир ҳурмат мекунам. Вақто мара гуфтӣ, ки мара бест худ мо ровесники, ма таваллуд чанд, 84-и худат, ма 80-м. Мара мегуфтӣ, мара гуфтӣ, ки ака марзара, ту айма илтимосу манзара напурс, ман алиш мекунам, ман шуморо ҷун маметам. Не ки чӣ ба ами группа бурум, ман ҳамеша коротко мегуфтӣ, вақта нагирем. Я навор кардам, тамошо карда будӣ? Пеш аз я навор кардагим. Ҳеҷ тамошо ма вақт надорам, ҳамин шаб яки ҳами хуна омада мебинам. Анам, бародар, анами меброй, инами Астанаев, бале, ман аз гурӯҳи 24 хориҷ шидам. Инами як навор ай ҳами пеш аст. Агар ҳамун навор ҳам хел бишинӣ, панҷоҳу чанд минут аст, ҳам хел гӯш мекунӣ, иншолло, ки дигар ҳоҷат ба такрор гуфтани ма иҷа бигем, вақта сарф кардан надора, бародар. Баъд аз чӣ бизанам, чӣ бизанам бинам, чӣ бизанам бинам? Инами ходими халқ да бидро, ҳам хел номора бихон: Астанаев, бале, ман аз гурӯҳи 24 биромадагӣ ҳастам. Ҳамуҷа бигем, ки навиштагӣ аст. Тим рози майда бугӯ, ки коротко бугӯ, ки бирумадай. О, тамом, ана ҳам видеоро тамошо кун, баъд дар мессенҷер бинавис, иншолло, дар оҷа суҳбат мекунем. Агар дар инҷа дари бигем, ки имрӯза масъала ягон гуфтаниҳо дошта бошӣ, бародарам. Чӣ масъала? Масъаларо намедонам, нав ай кор омадам, нав мошина парковать кардам, хона бирам. Ана ки масъала сари и аст, ки чанд сол мешавад, дар Тоҷикистон ҳамин света мекушад. Агаи света, ма гуфта будам, света ага ки як гапае мегӯянд, ҳамин гудак мегиря-ку, то синаш натӣ, света дурӯға и гуфтан, и ҷағҷағи ба ӯ вақти соати худша дора, ӯ света дига мунен. Не, чанд сол шид, мегум, ҳамира мекушанд аз Аз соли 95 ман ёд дорам, синфи панҷ будам, синфи панҷ будам. Баъд аз соли 95 ягон бор ҳами хонагиҳо, мисол, падар, акао, амакиҳо, калонҳо, баъд аз ӯ ки худат калон шидӣ, ягон бор ягон фикр кардӣ, ки ягон чизе ман бисозем дар ҳами хона, як чизе ихтироъ кунем, ки мисли ҳами хитоиё, дигар инсонҳо, як чизе ихтироъ кунем, ки ҳами хонаҳомона беҳоҷати ҳами свет, камтарин масраф қатъӣ, яъне ки бегии гов, яъне бетапак, ҳамин хонамон гарм боша зимистонда, як чизе боша, ки хонамон рӯшан боша? Ҳам хеле ягон тасаввурот, фикр кардагӣ ҳасти худат, бародар? Э, ба худо ку, мерафтам, движок мегирифтам. Раҳмати падарам мегу, гум ку, мерафтам, движок мегирифтам, ба бензин движок буд дар қишлоқмон. Ҳамун соло телевизор бинам, кинои Вандам бинам, кинои Чак Норриса бинам. Армон дорам, охир нахо ки як свети паданалат. Мо ҳичи даъво надорем ай свет. Ӯ даврои соли 95 ҳами қонуни ҳами светкишӣ ай 95 шид. Ман ёд дорам. То 95 свет намемурд. Не ки то что ки ягон фигр кунам, ягон барқ кунам, ягон ҳеҷ чиз дар сарам намеомад. Чикор кунам? Первоначально ки движок, фалони движок мета аренда. Чанд сум? Намқа сум. Мерафтам, медунӣ, пая мефурӯхтам, пая мечиндам, намо Московский районда будам. Пая мечиндам, пая мефурӯхтам, сумшам метам. Як шавда як соат да 3 литр месӯхт. Бия ҳами свети ма бисӯза. Видео рамунам. Кинои Бруслира бинам. Ҳам хеле ба ёд май. Ай кая ёди мо меравам, иш дайрунам. Ташаккур, бародари азиз. Иншолло, фикру назари дигар бародароро ҳам бигирем дар ҳамин масъала. Иншолло, ки баъд дар Фейсбук алоҳида, баъд дар мессенҷ суҳбат мекунем ҳамроҳ, бародар. Худо нигаҳбонат боша, бародар таксист. Майли, ака, хоб рам. Спартанцев, саломат бошӣ. 300 спартанцев до сих пор жив. Олина. Саломат Да бошӣ. последний вдох, э, акайки, аму 300 спартанц, аму сағру туғри кор кан, ами айрӯи шариати мо кор кардагиян. Поклоняться, поклоняться гуфтагиян одамда мумкин нест. Мо поклоняться намекунем гуфтагиян. А не, на самом деле, худоро тоқа одаме ки тура офаридааст, ҳамура поклоняться мекунӣ. Як дием, ки мо тое ки шумо форсо ҳаҷми саршумори лашкартон зиёд, тои ки моро меорен, перед глазам изнасиловать мекунем гулакову духтарову бачаҳои мора, мо пешакӣ қатъи шумо мезанем, до последний вдох мемрем, ӯ рӯза набинем. 300 спартанец да ватсап май, да Одноклассники мондагиай. Ҳамун одамо о мисол грек будан, чӣ будан, набудан, ғайри дин будан, не ки поступкае ки во кардан дар дини мо ози мусулмон намекунам. Хеле чӣ ба мега тура форс поклоняться кунам? Ту мара создавать накарда, мара худо кардааст, бог ма уда мекунам. Не ки ӯ киной, не ки реал нашидагиай. Ташаккур, бародар. Иншолло, худо нигаҳбонат бошад. Мепарронам дига, ами ҷонуни серама, ами расияшни яка астана. Тура пир ман мекам, тура пир ман мекам, қайга мезанам. Саломат бошӣ, бародар, худо нигаҳбон. Майда я се чор сол ман нига майдагии калонда намерава. Бузургӣ на ба ақлай, ба солай. Бузургӣ на ба сол, ба ақлай, на ба сол. Бузургӣ ама хато кам. Бузургӣ на ба сол, ба ақлай. Пир чиста медунӣ, мумкин ман надунам. Панод ба худо. Худо нигаҳбонат. Хоб, и бародараи ҳама вақт бигем мефиродам меброя. И ҳамон 300 спартанц ҳам зада рафтан мегира, да фарқ надорад. Худо нигаҳбонат боша, ҳама вақт зинда саломат бошӣ, бародар. Ана хоб, бобои Одил, ана Маҳмадалӣ. Салому алейкум, бародаро. Ва алейкум салом. Салому алейкум, ака Одил. Ҳамин қадим бачаҳо мебироянд, ана иқикаб мезананд барои ҳамин инқилоб, инқилоб гуфтанд. Ҳамин қамун мегум, як бор бидром, ҳамин бигум, ки ҳамин илтимос, ҳамин бачаҳоро номнавис кунӣ, номнавис кунӣ ба видео қатӣ обращение. Бародари азизам, имрӯз масъала масъалаи инқилоб нест. Масъалаи мо имрӯза дар борае ки чанд сол ҳаст, шумо ёд дорем, ки дар Тоҷикистон света мекушанд. Тоҷикистон ҳамон вақте таваллуд шидем, ҳамон вақт света киштаест. Баъди калон шиден, мисол гирем, ягон бор тасмим гирифтем, ки аз таваллуди ман ҳами свет нест, ман бояд як чизе созум, ки дар ҳами хонам гармӣ бита, як чизе созум, ки дар хонам рӯшанӣ бита, ки айди сари нест, ҳами зимистон дамода наметан ҳами чиза. Ягон ҳам хел тасаввурот дар сари шумо омадагӣ аст? Не, омадагӣ буд, даже ман кардагӣ будам, генератор қатӣ кардагӣ будам ва об қатӣ кардагӣ. Хел карда, бародар? Об қатӣ генератор, генератор об то медод, генератор свет медод. 220 биду 12. Не, ӯ 220 наметиҳад, ӯ накопитель мешавад, баъд ай накопитель уже мерава, вылечит мена. Через накопитель мешӣ. Яъне ки ҳамитари будак, не ки аку постоянно кор намекард. Яъне зимистон уже свет набуд, тобистон акам еле-еле. Яхбандӣ буда? Бале. Акам пеш хона дар ҷубор меомад, ам ҷубор. Дар бораи гармӣ додан чи? Дар бораи хонаҳоро гарм кардан зимистонда ба чӣ гарм мекардем? Гарм ҳами тапак, ҳеҷ дига набуд, тапак. Тамоми умед дар куни гов. Конечно, конечно, рост гуфте, озе ки ҳама тамоми чи ай куни гов буд. Говро ҳам хеле омӯхта шидаги буд, ки бечора адир мерафт, ҳам шикамиш дар мекард, ба хона меомад. Заказной будан уже, заказной. Гов фикри гулакҳои моро мекард, ки дар берун накунам, ҳамин кора дар дохил кунам хонада, ки ё тапак зимистонда гарм мешавад. Афғонистон да боз зиндагӣ кардагием. Ҳами Афғонистон дани ҳами мардум мегаштанд, тоғара қатӣ тапакҳоро ҷамъ мекарданд. Не ки ӯ соло буд, ҳозир аср 21 ай. Ҳозир бояд любой ҷо бошад. Ташаккур. Охир сухан дошта бошед, бифармо, бародар. Саломат боше. Барои ҳамин номнависӣ я фикр кунед, бародаро. Иншоалло менависем. Худо нигаҳбон бошед. Дар амони Худо бошед. Хуб, бобои Одил, чӣ кор кунем? Поён одам хеле зиёд аст. Биё, ҳуш ку, ҳуш ку, тез тез гап зананд. Ҳуш кунам, гап мезанӣ қачон тез тез? О, ҳуш ку, ҳуш ку, ҳуш ку. Бобои Одил сараш гаяла. Исломдин, бифармо, бародари азиз. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Бобои Одил, як дақиқа, ман камерама мекушам, айҷа контрол мекунам, шумо гап задан бигирен. Кадомиша хайрихиш кардӣ, ҷавоб метам, дигарша қабул кардан мегирам. Майлиш, саломат бошед. Бобои Одил, ҳозир ай ҳамиҷа исо и барнома ай хиттай худат бар ровии барнома ай худат. Боши, саломат бошӣ. Бифармо, бародар Исломдин. Масъалаи чӣ буд, ака? Свет? Мавзӯъ мавзӯи свет буд, бале, бародар. Мавзӯъ мавзӯи свет. Чанд сол шуд аз барқ набуд? Мавзӯи свет, бародар, ана мо дар он вақтое ки света мекуштанд, мо дар дури район зиндагӣ кард, номи ноҳияро хай бигирем мешавад, иншолло, ноҳияи Ёвон. Свет контролёру меомдан, мекуштанд, мо нигоҳ мекардем, меромдан, мерафтан ай дури ҳам ПМК мерафтем, бо гашта худмон гирон мекардем, ки ҳамин мардум бесвет набошад. Ҳамин қадр ду бор, се бор мекардем, дигар безор мешудан, намегаштан, абрад намеомадан. Ба кадом хотир мекуштанд шу, бародари азиз? Ба хотири наму медоданд? Не, ба хотири нами мекуштанд, мисол ягон ҷои дига да мефурӯхтанд, чӣ кор мекарданд ин паҳто, ҳамун нағмашон. Агар не, мардум даже пешпардохт намекарданд, бародар. Ҳо, мардум бешпардохт ҳамаша туғул мекарданд, пулошон медоданд. Мо ҳами як се ду се нафари ҳами чӣ будем, ҳамин нигоҳ мекардем, кай бегаҳ меомаданд, сабтои ҳами 9 10 да сар мекарданд куштана, мебурондан, айпенка мерафтанд, мерафтем, мекушт, гирон мекардем, гашта меомадем, дарвозаро сим сими ҳашт қити маҳкам мекардем, меомад, иқи тов медод, чӣ мекард, намешид, мехест, мерафт. Саҳар то саҳар мардум бо то бегаро свет дошт, бо пага меомаданд. Ана ягон варианти, ягон чи ихтироъ кардан доште, надошт, ягон чи ихтироъ карда будӣ, накарда будӣ дар хона? Не, хай, мо ҳами ҳаракат мекардем, як смени ҳами як смени безеб буд, ҳавои постоянно мекушт, ҳамун сменаро мо фақат чӣ мекардем, дигар сменаҳош нағз буданд. Мо дар район зиндагӣ мекардем, ҳамонҷо иншоалло свет доштем, худо шукр. Ҳа, ҳозиро тамошо мекунем, ҳамин ютуб тамошо мекунем, всё мардуми дар қишлоқҳо зиндагӣ мекунанд, бечора бисёр азоб мекашанд. Ҳамин марде ки мард, ҳамин инсоне ки зарраи гандум, дони гандумро имон дошта боша, дилаш ҳамун ба ҳамон одамое ки савед надоранд, инсон месӯзад. Месӯзад. Хоб, бародар Исломдин, ҳар як одам дар дилаш ҳар як чӣ дорад, ғаме дора ё ки ягон гуфтание дора. Мақсад, ай худат ягон чӣ гуфтанӣ бошӣ, бифармо, бародари азиз. Чизе ки дар дарун дорӣ, чизе ки дар дил дорӣ, бифармо, бародар. Хай, мардумо мегӯм, ки ҳамин бародарои тоҷика, мо бояд хаб наистем, мо бояд аз ҳар тараф эътироз кунем, гап занем. Ина дар бораи Чин гап задем, даст кашид Чин барои сохтмони, мисол, чиз военный бояд месохт, ҳар тараф додвоӣ кардем. Бале, бале. Мисол, даст кашид. Ҳамин хел бояд мо ҳар тараф гап занем, ки ҳамин режим бояд ягон кор накунад, ягон кори бемаслиҳати мардум бояд накунад. Саломат бошӣ, бародарҷон. Дуруст, дуруст. Хоб, Худованд нигаҳбон боша. Агар дар амони Худо, дар барнома дигаам фаъол бошед. Майлиш, гап нест, дар хонаи Худо бош. Худованд нигаҳбон, Худованд нигаҳбон. Аз тараф ягон бародари дигар қабул кунед. Салому алайкум. Салому алайкум. Ва алайкум салом. Умедворам, хуб боша, иншоалло. Вай ду телефон дора, бародар. Чӣ хеле мавзӯъ мо аста имрӯз? Мавзӯъ дар бораи барқ, бародар азиз. Ака, ман худам Бадахшонум, ай худи Помирам, ман муҳоҷирам. Гап ҳамин хела, гап бисёр гап задан намефорад, лекин ман қа гӯш кардестам, гӯш кардем, гапе урусо мегӯяд, хун кипятит. Хоб, ку як гап, як. Ҳамин гапа, гапа дароз намекунем, ки ҳамин коре мекунем, ку як ҳамин ай муҳоҷир бирем тарафи худ, мо ҳамон ҷо кору бору ҳама чи ҳамон ҷо бишавад. Касе ки да мефорад, ҳамин хел мекунем, касе намефорад, ҳамин муҳоҷира местем тогда. Саломат бошам. Че ҳамин ҳозир ина да ҳамин муҳоҷират, ҳозир карантина, не кору, не бору, не ичи. Бо ҳамин гапаш бо мегӯем, мо ҳи хелиу хелиум зуриу ҳи хелиу хели у хеле неста. Муҳоҷирӣ мекунӣ, ку бихез, мерем. Мо мардуми Помирем, мо помирем, мо ҳамин кора мегӯем, ҳо, значит, мо ҳо мегӯем, ки мерем, тамом. Мо қафора нигаҳ намекунем, рафта мегирем. Хай, бо дальше больше гапи шуморо гӯш мекунем, ку як гап бигӯед шумо, ман яке неправильно гуфтам. Хай, бо ҳамин дальше бо мефаҳмам. Не, бародар азиз, сароя ки оғоз обратно меоянд. И хеле ҳаст ки, и хеле ҳаст ки мардум бояд ки аз ҳақ ҳуқуқшон ку ҳатман дар ҷое боша набошанд, дифоъ кунанд. Бояд мардум бираванд дар Тоҷикистон, бале, гуфти худат, ки ҷои корӣ талаб кунанд. Бояд мардум тамоми мушкилоте ки доранд, бояд бибуранд, эътироз кунанд. Бародари азиз, мо ба гуфтаи худат қатъи розием, бародари азиз, ки мардум ина мисол мушкилотҳошо дар ҷой дар граница меоянд, пулшонро мегиранд. Имрӯз барои чи як радио ё ки радиоканал ё телевизиони Тоҷикистон дар ин масъала ахборот наметиҳад? Як журналисти Ӯзбекистон мебирояд, ахборот метиҳад, ки мардума дар границаи тоҷикову ӯзбеко ай мардум пул меситонанд, ҳам ӯзбеко, аз тоҷико. Хулоса, ки мо бояд ки аввал аз ҳаққу ҳуқуқи худмон дифоъ кардана ёд гирем. Бародарҷон, микрофон та бикшо. Гап бизанем, ки ҳамаш ҳамин студия пешвай биравад, чтобы мо муҳоҷирот дифоъ мекунем, лекин парда мекунем. Ба Худо, ин чанд соло шуд, ки мо ҳамин президент дифоъ мекунем, ҳеҷ гап нест. Биё, дифоъ мекунем, ки мерем, мерем, намерем, хай, бо ҳамин муҳоҷирата мардум мусра партоему мардум да ҳозир зимистон мешавад, бо гирду атрофа бирӯбему и хелу барфкӯбию хеле мешавад. Бале, саломат бош. Ягон чига гуфтанӣ ҳасти, бародар азиз? Чанд сол шуд, ман ҳамин гӯш мекунам, ку ман ба Худо ина чандо сол шуд, ки ман гӯш мекунаму кардагиуму ҳама чи кардагиум, лекин ягон хулосаша и бародаро мегӯяд, мо и хелиу хелиу сусусу мегӯяд, ку и ҳамаш дурӯғае. Гап мезанем, ки дар гап отвечать кунем, ки бирем, мерем, ҳамун кораша бикунем, ки даш боши. Ҳамун кӯдак мудаки мо ҳастай, ку ҳастани оли занам дар куҷоу ман дар куҷоуму никоҳ кардум дар ҳамун ҷоду ман ҳозир дар муҳоҷирам. И дар кор омада не, дар кор неста. Мерем ки чтобы дар ҳамон ҷода кор кунему пеши бачаву духтару ҳами хешу табора бишинем. Ман намефаҳмам, лекин намедонам ки касоне ки мафкураш мумкин дигар хеле. Хай, як ҳушёр шавем, як чӣ кунем ки ба ҳуш биёем, ки мерем ягон хулосаша барорем. Мора уже қуртиқи моро қапидеста, мо вообще зиндагиро наметавонем карда. И свет неста, и амин бензин баландаш карда, хӯроквораш баланд карда, ҳордаш ҳозир 300 сомона. Вая чӣ мегирад, чӣ мехӯрад? Вая ба номи ман уже ман дар зиндагиам ай ягон кас наметарсам. Ман ай ами Худованд худаш батарея мурда, ба гап мезанем. Ҳамаро Худованд нигаҳбон боша. Астанаев, як бародари дигара қабул кун, иншолло. Воқеан мушкилот ҳаст, мушкилот ҳаст, мардум аз мушкилот гап мезананд. Мақомоти Тоҷикистон, шумо фикр накунед, ки ҷаи мардум ягон Э, дакутантам харба намебардорена маро. То мардак боши, ранги мардак гап зад. Охи, ту чӣ хел мардаки? Дар оғули хар хата шудагӣ, дар ҷо ката шудагӣ та? А, Фарҳод. Э, ака, ман шуморо бахшиши зиёд, ака, бахшиши зиёд. Иҷа гап не. Ака, бахшиш. Касрула гуна мебардора. Хуб, бародар, кия? Исломдин, ба фирм суҳбат карда будӣ, не, Исломдин? Бале, бале, ака, суҳбат карда будам. Агар ягон Иҷозат метӣ бародаро, агар суҳбат кунанд, иншоалло? Меҳроҷдин. Ака Одил, савол битем та мумкин а? Бугӯ, ака, бугӯ. Ака, дар оянда барномао дар тайёрӣ дидоси, иншоалло? Хеле репетитсия, хеле машқ кардоси? Э, не, бародари азиз, мо просто Канада дуртем, бародар Ҳасанаи хост, ки ҳамҷа ҳамроҳиш кунем, ҳамҷа ҳамроҳиш. Фаҳмидам, фаҳмидам. Фаҳмидам, бародари азиз. Хоб, Меҳроҷдин бародар, бифармо. Меҳроҷдин. Фатҳ. Фарҳод Хунобод, амра шармда кардӣ. Абу Юсуф, фармо. Абу Юсуф. Абу Юсуф нест. Так ҷо бошани мардам. Салимшои Ҳалимшо, фармо. Алло. Салимшо, Ҳалимшо. Алло. О, салому алейкум, бародарҷон. Салому алейк. Ва алейкум салом. Хуб аст? Мешава, шумо хуб? Амин, масъала масъалаи чӣ буд? Масъалаи бебарқӣ ва масъалаи бебарқӣ, бародари азиз, ягон чи ихтироъ кардед, ягон фикр доре, оянда умед доре, ки оянда барқ метиҳанд, ё ки ё худ ягон чи бояд ихтироъ кунӣ дар масъалаи барқ, бародар? Фарҳод, Фарҳод, микрофон дар. Субҳоналлоҳ. Салимшо, бифармо. Агар ихтироъ кунӣ, агар ихтироъ кунӣ, тера. Алло, ту чо часпонӣ бояд. Гап за, гап за. Мегум, агар ихтироъам кунӣ, шояд счётчик сера намечаспонам. Бале, ҳамин Сайҷафар Усмонзода дина як чи дошт, масалан, як баҳсе дошт ва як бародари дигар гуфт, ки мардум мехостанд, ки ба мо гуфтанд, ки мақсад, ки ГЭСҳои мини ГЭС бисозем, ва ҳукумат гуфт, иҷозат надод, ки вай мини ГЭС агар бисоза, баъд мо барқа бо кӣ мефурӯшем, мақсад гуфта. Ҳаҷа ҳамин хел ҳаст, ҳамин гапи шумо, мақсад, ки чӣ дорам, асос дора, ки намегузорам, бо счётчика меоранд, дар худат мечаспонам. Бале, ягон чи гуфтанӣ бошӣ, бифармо, бародари азиз. Лекин, алло. Гап зан. Лекин рост дурӯғ, як бародари мо ай ғарб гуфт, ветровой, солнечный аст ку, свет метия. Аммо хеле соз кард, барқи тоҷик омада дарвез счётчик часпонд. Саломат бошед, диди ҷура. Иташам шиданаш мумкин, ё ҳар кор мекунам, бародари азиз. Лекин шояд дар ҳаққаш дуо кунем, шояд ислоҳ шавад. Е, иншоалло, хаки худованд фармудагия касеро ки парда ки кашидам, бояд чӣ карда наметунам. Бародари азиз, бибин, аймода бигем ба тақвотар, аймода ба бигем эмонтар, аймода ба бигем ки ба худо наздиктар мардуми толибо буданд. Ҳамқа дуо кардан, дуо кардан, нашид, охир омадан задан гирифтанаш. Чанд сол дуо кардам бечора ҳамҷо? 20 сол. Пишти кой турабуро гу қадамой кан, кой кан. Баъд гу хесам ба таскил расоро ҷакта безага брек нашид. Таваккал. Лекин як алло. О, гап за бародар азиз. Лекин як барнома ташкил кунед, як лекин як барнома ташкил кунед, бе ғайбат, бе чиз шавад. Охи бародар, дар ҷошам ҷа ғайбата, инам ҷош ком як ғайбата, Не, ҷош ғайбат. Дигар не, ин барнома не, дигар барнома о. Саломат бош, ташаккур бародар исломӣ. Беста фаҳмонем ман бародар Астанаев қа, камтарак фаҳмонемаш. Бародар Салимшо, дар ӯ барнома гари дар ҷош ғайбат буд. Кира ғайбат кан? Не, ай не, ай не. Иқбол Садриддин ки? Ӯ кира ғайбат кард ӯ? Хоб, мусафеди 75 сола бача, бифармо бародар азиз. Бобои мусафед бифармо, 75 сола. Салом алейкум. Ва алейкум салом. Хуш омадед бародар. Озиҷон, шумо нағми, чизми? Шукронаи Худо. Умедворам шумо хуб бошед. Саломат бошед, саломат бошед. Ман ҳами шумо бояд ду савол доштам, агар иҷозат чист. Фармо, дар наи мавзӯи чӣ гуфтани нест аввал? Барқ дорӣ, надорӣ? Аввала мавзӯи барқ буд. Барқ мо ба хеле шуд нестаю, лекин ба гуфтани мо шумо ягон тағйир намешавад. То ин ки мо шумо якҷоя хестаю як аз ҳаққи ҳуқуқи худ дифоъ накунем, ягон тағйири илоҳа намешавад. Агар мо соли дароз истеъфо истеъфо гӯем, вай ҳеҷ ҷо рафтанӣ ҳам нестаю, хотири моям ҷамъ. Саломат, ози бес бародар азиз. Дигар бародаро микрофоното маҳкам кунед. Дигар бародаро, Фарҳод. Айҷон. Як мусафир дар кӯдакиш мурд аст, гуфтагӣ як прикол аста, як анекдот биромад. Ки як мусафир дар кӯдакиш мурдааст. Баъд ҳама ҳайрон, мисол гирем, бисёр амо коммент дигар чизо ҳам аст, чӣ хеле мусафед бошаву дар кӯдакиш мурдагӣ бошад. Хай, яке дигар чӣ кор мекунӣ? Яъне маънош ҳамон аст ки ҳамун инсон аз ҳамун кӯдакиш ҳам мисли мурда буд, то калон шид, рафт, пир шид, мусафед шид, мисол гирем, ҳамон одам ягон тағйирот дар зиндагӣ наоварда. Ранги мурда бурам, хаки ҳаракат мекард, гуранг кирм гурӣ. Бародар мусафед, дар ягон ҷо, дар ягон ҷо ана шидааст ки пулат гуфта бошанд ки биё пул ти, дар аэропорт боша ё ки дар ягон ҷо боша, дар граница боша ё ки дар ягон ҷо пулат пурсидагӣ аст, на? Пул те. Рости гап бигӯям, ман ҳозир як қиссаи кӯтоҳа ки бо шумо мехоҳам дар инҷа гап занам. Ман худам дар ҳамин ноҳияи ҳамин пойтахт ба маҳаллаи Зарафшон ба як хона доштам, якум этаж буд. Аввал гирифтам, магазин кардам. 47 000, 2012 сол 47 000 сомон ба наличи бо пули нақд рафта хӯрокворӣ харидам. Аҷал ҷамъ, ман ҳамин ширкатҳои оптом овардам, мондем. Муддати як солда, бовар кунед ё не, аммо пули худ ман нагирифтам, бор намонда, аммо пули худ мо натонистем бигирем. Сабаб иҷа, сабаб дар чи аст? Савол ба миён меояд ки сабаб дар чи ҳаст? Сабаб дар он аст, ки мо пули свет, мисол, ягон ҳафт дона холодильникҳои калон буд. Хай, магазин калон буд, якум этаж, манам зала қати як хона дига кандагӣ магазин карда будем. Як аму светчинак меган, светчинак меомаду, ман як ду бор қади ҷанҷол кардам. Ман мегум, ман худам бурда, ман ин Барқи Тоҷик ва меспорам, ино ҳама дар ҳисоби Барқи Тоҷик. Ту куҷо меоӣ, куҷо меои, ҳаво гап мезани, ин цифра не да, унҷо шумо наравед, мо ҳамин масъули ҳамин маҳалла. Ман гуфтам, ранги рӯи ту ман безор, хеле масъули ту омада ҳаво гап мезани, учётчика надида, дасти гудак ба равон коғаз додаву дасти гудак ба метию аз дар берун мекунӣ худа. Чӣ рӯ тасфиён мекунӣ? Ман инҷо ҳамаша ҳисоби китоб кардам, ҳатто ҳамин учётчике ки шумо ама қарздор паналат гуфтанд. Микрофонотро маҳкам кунед, бачаҳо. Халос нашуда, бачаҳо, микрофонро халос бай кунед, маҳкам кунед, овоз омад шуд. Аз ин халос нашуда, як паналати налоги дига, ҳоҷие ки ҳар сол кадом ҳисобай ҳаҷ мера, ман намедонам, меомад ба ихтиёри худ, бовар кунед, ба ихтиёри худ. Сония ҳамин ду пакети сафеди калоное ҳастанд, танген мегӯн, автория пур када, ман раис ба ман як рӯз нашид, ман нигоҳ кардам, ман ку унҷа ҳамун бародарам кор мекард, вай хап будам, мегирам, мерад, хап будам, ман гуфтам, омадам ки хапидам, баъд камера назар кардам, ҳамун числаи як ҳафта пешинам нигоҳ кардам, ҳам пана гуфт фалон рӯз омада буд. Ман гуфтам, хай, бия нигоҳ кунам. Ҳамин ба ихтиёри худ ҳар ҳафта омӯхта шудагӣ бача хап будам, омада ихтиёри худ ба ҳамин ду сафаи тангема пур карда, раис ба мебарам гуфта. Одам гуфтам, ки шумо ки? Ман гуфтам, ман ҳамин налоги ҳамин вай. Ман гуфтам, исму насаб удостоверение нишон кунӣ. Ман гуфтам, ба ному насаби ту мана қироат карда наметавонӣ. Ту я хариде ки ё ки ин ягон дуо гирифтан ягон кас? Не, ман раиси калон, ман раиси калон. Ман гуфтам, кия иҷа раиси калон? Ту ки ҳақ додаи туя иҷа ба ихтиёри худ дуромада? Ман ки харҷ кардам, рафтам 47 000 сомон бор харидам, ту дар муддати мумкин 2 ҳафта ҳамин бори мара тамом кунӣ, туя ки иҷозат дод? Не, мо агар набарем ин налоги шумо, мо ҳамин через через охо аз сарат монад. Ман налога ҳамун ҳисоби фурӯхтагим ай касам меспорам, омада 800 сом, 900 сом налог меспорам. Охи ҳамин ҳозиам амма боварӣ дорам, Одилҷон, ҳамин пул, ҳамин пуле ки ман 800, 900 меспордам, ҳамин пул бар зиёдаш дар кисаи ҳамино мерафт. Ино рӯшона сиёҳ мекунанд, ино иҷозат наметиҳанд, ки мо худмон ҳамун гумрук барем супорем. Мо масъули ҳамин ноҳия, ҳамин ноҳия. Бабай, ҳамиё қалобӣ нестанд? Инҳо Иззат амонов ба қалобӣ бурдан. Инҳо ай қалобиам бадтар аст, ай қалобиам бадтар аст. Боби мусфед. Ман мусофир нестам, ман ҳам хидмат мо наистам. Боби мусфед, бубин, як чиз аст, ки дар ҳамин зиндагитон чанд сол аст, ки дар ҳам ватан свет хомӯш мешавад? Э, бародари азиз, биё ки ба лафзи худам гап занам. Бародари азиз, аз вақте ки ёдам ҳаст, ман ёшам, ман вақтҳои соли 92, соли 92, 93 ками кам дар хотир ман, ҳамон вақтҳо свет будак. Баъдан ҳамин мушкилӣ да мо гирифтор шудем. Ҳамин мумкин ягон 20 сол зиёдтар шуд, ки ҳамин светҳоро мекушанд, ҳамин хешидагӣ. Дар ҳамин тӯли 20 сол, дар ҳамин тӯли 20 сол ягон бор тасаввур кардагӣ ҳасти, фикр кардагӣ ҳасти, ки ҳамин чиз шида истодааст, без ман ягон чиз ихтироъ? 20 сол бояд ҳамин света кушти, ту якум бор ҳамин гапа мезанӣ. 20 сол шуд, ту якум бор гап задестӣ. Ту бояд ҳамун якум сол гап мезанӣ, мегуфтӣ, ки ҳамин инами хеле. Дароси ман нашав, ман якум сол не, ман ҳар як барномаи ҳамин мухолифода гап мезанам. Фаҳмидум, ман фаҳмидум, лекин бояд одамо ки ҳамин мега, ки моҳи хелиу хели свету хелиу яксолиу дусолӣ. Ман ҳозир мегӯм, ман хабар шудум, ина 3 сол свет несте. Мо бояд ҳаму якум сола хабар шудем ку, якум рӯз бояд мо мегуфтем, ки ҳамо свет нестай, мо бояд дифоъ кунем, ки чтобы мора свет тиҳад. Мо ха сума метиҳем, суми света метиҳем. Э, бародару, Хеле гап мезанем мо, ин ҳамин 3 солу 4. Баъд барои ҳамин ҳозир мо қафо мондагием. Ин ҳамин гап айман, ина дашти гапатак бигӯед. Ман рости гапша бугум, як сухани муҳими дига ҳам дорам, гап мезанам. Бисёри ҳамин фалокатҳое ки бар сари мардуми тоҷик омадагӣ ҳаст, вобаста ба ан ҳамун раиси маҳаллаҳо, раиси ноҳияҳо. Ман худам шоҳиди ҳамон ҳастам. Вақте ки мо гуфтем ки раиси маҳалларо, ту раиси маҳалла ҳастӣ, ту бирав ку, чӣ гапай, барои чӣ мо дар хона кӯдаки майда дорем. На танҳо мо, шояд ҳамин қишлоқ 400 чанд хоҷагӣ боша, ҳамин ҳамаш кӯдаки майда доранд. О, рав кани, ҳамин воқеа барои чӣ свет нест? 2 ҳафта света надодан умуман. Охи, чӣ гапай? Мега, гап назане ки проблема меша. Охи, ман гуфтам: э, бадбахт, ту барои раиси маҳалла шидан ту масъулияти худата медонӣ чиай? Фақат барои як хайру худоӣ рафтану хӯрданат. Э, бародаро, ма як гап мезанем. Мо ҳозир дар ҳамин рӯз мо хабардор ҳолиам нестем. Мо гап мезанем, гап мезанем, лекин виҷдон надорем, виҷдон надорем. Мо ки хабар мешем ку ҳамаш пол мефурӯшанд, баъд мо хабардор мешавем. Мо ҳоли дар виҷдон нестем, ки кай ки мо муҳоҷир шудему баъд мефаҳмем ки мо муҳоҷирем, дар ягон чи мо муттаҳамем, чтобы ягон кас мо сум бигирем. Лекин дар Тоҷикистон мо зиндагӣ кардем ку свет набуд, бенон будем, беҳоб будем. Мо як бор нахестем ки мо мегӯем ки ту ин хелиу хелӣ. Мо нахестем, бо биёем ки бо гап мезанем, бо мегӯем ки ина 3 сол шуд, 4 сол шуд. Ами бояд амун ту якум бояд ту бидон, ту агар мардакита бошӣ, ҳамин чизе бошӣ ку ту бояд ҳамун айлубои чизе бояд ту гап бизан. Ҳозир ҳамун ҷо свет нестай, мебаранд, дар куҷои свет аста, ӯ ҷо нишон метиҳад, мегӯяд, свет аста. Ина мегӯяд, группа 24-да мегӯяд, свет аста. Ино айвай чӣ мекунад? Ин хеле гап неста. Э, мардум, бихезед! Ҳамин мардако шуморо бигӯя гуфтанд, шумо хабардор нестед. Ай зиндагӣ хоб карде, ранги хугворӣ хоб кардагиед, хоб нохестед. Биед, амакаса, бирем, зиндагита пеш барем, пеш хонаша бишинем, як агораткорӣ кунем, пеши занон бишинем, пеши очаву ота бишинем, як бор дар ҳаёт мо зиндагиша бинем, қатъи ва ё суҳбат кунем. Чӣ қадар мо дар ҳамин ғарибӣ бишинем? Ина бигӯед. Ман агар ғалат бошем, ҳазор бор бахшиш. Ина бигӯед дальше. Ман любой вақт дар ҳамин группа 24-ум любой вақт гап мезанам. Саломат бошӣ, бародари азиз, беҳтарин сухан. Бояд мардум ростӣ худшонам фикр кунанд. Ягон охир сухан дошта бошем, бародари азиз, ягон пайғом, салом, ягон фармон, хоҳиш дошта бошем барои Ман пайғом, ҳамин пайғом дорум ку ман зиндагиам ба дараҷа, ман зиндагиам ба дараҷа, лекин ман мебинам ку муҳоҷир дар ҳамин дар Москваву дар ким куҷову дар ҳамин чизе ки, лекин чӣ хеле кор дар Тоҷикистону дар худ мо кор мекунад, чӣ хеле ваё нишони худ метиҳаду чӣ хел дар муҳоҷират ягон харжайн мебиёд, ваёра и хеле гап мезанад, ӯ хеле гап мезанад, манда намефурад. Манда мефурад ку муҳоҷиро ҳамаш бихезам, бирав, хона, хона дорад, дар дорад, ота дорад, оча дорад, зан дорад, кӯдак дорад, пеши кӯдаку зану оча бишинад. Очаву ота ваё ними ҳаёт, ними ҳаёт як имрӯзаш, пага нест. Ҳамин ма мегӯм, мерем дар пеш ваё бишинем ки як дам ғалимат, як дам ғалимат. Саломат бошӣ. Пеш ваё шиштан. Саломат бошӣ, ташаккур. Фикру назари дигаронро ҳам бигирем. Иншолло ки умедворем. Дар амони Худо. Боз барномаҳои дигариам умедворем ки, бародарам, ки ширкат мекунен, ба як сари баланд бозам дохил мешем, боз фикр назарҳои худа мегем. Иха тоҷикӣ ҳам намедонам, чӣ хеле мефаҳмидум, дар хизматам як чандум сол хизмат кардам, ҳамун тоҷикира дар ёдам омад, ҳамина гуфтам. Ҳам чанд қа метавонӣ, ҳамон қадараш қабул аст. Саломат, сарбаланд бошӣ. Миннатдорем, ки ба дохил шидӣ. Иншолло, умедворем, ки ояндаҳо ҳам дохил мешавӣ, бародари азизам. Воқеан ҳам Бадахшон, бигем ки ин ҳамон фахри Тоҷикистон аст ё ки бигем ки сари Тоҷикистон аст. Бадахшон як ҷое аст, ки дар дунё агар Тоҷикистон бугӯй, намешиносанд аксар ҷоҳо. Аксар ҷо даравед, бигӯянд ки аз куҷое, аз Тоҷикистон бугӯ, намедонанд куҷо аз Тоҷикистон. Не ки вақти Помир мегӯй ку, уже автоматӣ медонанд, ки Помир, барое ки бренди Помир дар вақти СССР, бигем, холодильники Помир, бигем, Памир холодильникҳо буданд, Памир бисёр чизое ки буданд, ки ба бренди Памир унам сурати кӯҳ дар танаш задагӣ, дар дунёҳо, дар ҷаҳон фурӯш дарафтагӣ буд. Яке аз инсонҳое ки ман дар аврупоӣ қати суҳбат кардам, гуфт: «Ман орзу доштам, ки холодильники эмблемаи Помир бигирам, ман ба ҳамин орзу доштам», гуфт. Яъне ки мечтаи баъзе инсонҳо буданд, ки наму бренди Помира бихаранд. Имрӯз бигем ки афсӯс, ки Тоҷикистон як коре кардан. Мақсади ман дар Тоҷикистон буда як чиз буд, яъне як чиза бениҳоят мехостам анҷом битам: якта синамо Помир бикшом, яъне ки ҳамун кино, клип съёмка кардан, кино съёмка кардан, як чизе ки Памир продакшн, Памир синамо, ки ҳамун бренди Помира бо айсар бедор кунем. Иншолло, оянда, худо хоҳа, ин бренде ҳаст, ки инсонҳо орзу доштанд аз азал ва то имрӯзам бисёр брендора ба номи ҳамун Помир мезанем, ҳамун к эмблема қатӣ меброремш, ки дар ҷаҳон дуюмин ҷояй, баландтарин кӯҳда дуюмин ҷояй, хато накунам, баъди чи 7000 чанд метр, якташ 8000 чанд аст, дуюмин ҷо. Яъне ки фахри боз ҳам ҳар як тоҷикистонӣ аст, ки дар ҷаҳон мо ҳам дуюмин ҷо баландтарин кӯҳ қуллара мо дорем, яъне ки дар мо аст, дар Тоҷикистон аст. Аммо ира бренд карда истифода бурдан дар ҳамин Полшае ки ман қарор дорам, як кӯҳ дора, номаш Татра ҳаст, яъне ки як кӯҳи пастак аст. Иҷа аксараш ҳавор аст, якта кӯҳ дорам, Татра, дигар майдачӯйда дора шояд ягон ҷуда. Аммо имрӯз дар магазин медрои, арақ брендаш Татра, пива Татра, пичин Татра, любой бренде ки доранд, мезананд, меброранд бренд, ҳамун эмблемаи ҳамун сурати дарахт кӯҳшон аста ва бигем ки ов, ови тоза, ҳамаи ҳами брендора ку мезананд, ба инами як кӯҳи 200 метр баландӣ дора, ба зада бировардаистанд, реклама кардаистанд, о туристический место гуфта. Имрӯз туристора ба наму брендо ҷалб карда истоданд ватан шуд. Мутаассифона, мегӯм ку, мутаассифона, дар ватани мо як калаи дуруст, як инсони мафкурадор, як инсоне ки мефаҳмидагӣ, дарк мекардагӣ ватан, миллат, ояндара дарк мекардагӣ, сари қудрат наёмад, ки яъне ки дар ин чизо бояд, бигем ки, кӯшиш мекардан. Ҳадди инами бовар кунед, брюки ҷинс просто кун, амо чизошам почош дар хеле хатхат мезанам, бизанам хеле хатхати кӯҳинам Бадахшона, бигем, Памир, брюк ҷинс Помир, ҳичи надора. Футболка бизанам, хеле эмблемаша ки бинависеш Памир, Помир, тоҷикиш бинавис, агар алфавит надори, ё лотинӣ бинавис Помир, ягон чи надора. Бренд асти, бренд. Яке афсӯс мегӯм, ки ин чизое аст, ки кор карда натонистанд. Биза бира як автомобильный завод хати договор ки биёр, бишнон автомобил, мошина бирор, биза бренда Помир, сурати кӯҳ биза дар танаш, ҳама эмблема Памир, ҳичи гапчи надорад. Помир яъне бренд аст, брендаку мо хор кардагӣ ҳастем. Дар ҷаҳон дуюмин қуллаи баланда мо дорем, ки хорш кардагӣ ҳастем. Нест ҳеч ка, на уҷа турист дора, як та дута ҳамун руси пионска нарава, одами соз уҷа дига намерава, барое ки намедона, нест мерафтаги инсон, намедона, шароит нест дар уҷа. Саломат бошед ҳаматон. Бародар, кӣ бидӣ? Бобои Одил, ки ҷо шидӣ, биромадӣ, рафтӣ, бобои Одил? Хуб, Фарҳод, бифармо, бародар. Салому алейкум. Ва алейкум салом. Бахшиш, аввал ки онҷо камтар дағалӣ кардем. Ҳеҷ гап надорад, бифармо. Ҳар як инсон гуфти ҳамун гапҳо дар совести худш аст. Бай, бародарои ҳама ки мисол хаки бача чия фели тоҷикия як саросима мешаванд, дигаам як чиз мекунанд. Бифармо. Баъдам чиз буд, мақсади гап ки барои мавзӯътон гуфтанӣ будум, ина мо дар шаҳр зиндагӣ мекунем, светомон 24 соат аст, ака. Хоб, давоми гапа гӯш ака. Не ки зиндагӣ Душанбе шида наметавона ку. Хоб. Зиндагӣ фақат барои Душанбе ё ки барои хонаи ҳамун сумдор мардум нест, барои шаҳр нест. Бале. Мардуми оддиро кӣ нигоҳ мекунад? Мардуме ки мисол оддӣ гуфтаа, дар назари ман гуфтаа, камсавода ё ки вазифа надора, ё ки деҳқона, ёра кӣ нигоҳ мекунад? Ё ки ё инсон шуморида намешаванд. Мо ҳам ки зодаи ҳам қишлоқему, бо оянда ку қишлоқ мерем. Не ки гуфтаам, бародари Помирӣ, ки зиндагӣ ма шукронаи Аллоҳ ки созай, гӯштам буфорам, мегу мехарам, барое ки кор мекунем. Чи ба ӯ шахсое ки надоранд бихӯранд, моро кӣ нигоҳ мекунад, кӣ чӣ мекунад, пеши роҳи корҳоро мегирад? Ё ки шиками ма сер боша, нобути дигарро бигем, бигардем, то кай рӯз давом мехӯрад? Саломат бошӣ, бародар Фарҳод, иншолло ки Давлатов, саломат бошӣ, зинда бошӣ, бародар, иншолло. Худо нигаҳбона. Хоб, бародар, бигем, бобои Дил, кадомиша сухан битем, Абу Юсуфа ёки Абу Юсуф гап зад, ба фикрма? Ассалому алайкум, Асанаев, ассалому алайкум, бобои Одил. Ва алайкум салом. Салом, ки хуб аст. Бифармо, бародар. Бародар, дар темаи вай рафтааст, свет рафтааст аз гапи шумозӣ. Бале. Ҳамин свет, свети омадагӣ қатъи Эмомалӣ мерава. Ҳамн вақте ки омадааст, ҳамн вақт мерава. Ҳамн вақте омадагиай, бесвети омадагиай, бо қатъи ҳамин шахс мерава. Хуб, як чиз пурсам, Асанаев, бародара. Бифармо. Ай Роғуни чӣ боварӣ дорӣ, кай рост мешавад, саҳмиҳо кай баргардонда мешаванд, бародарҷон, дар мавзӯи свет? Роғун, Роғуни намешавад. Саҳмиҳо монданам та. Ҳамун та дар орзуи. Кай охир сухан дошта бошӣ, бифармо, бар. Охир сухан ки ҳами як поли, як полиш, як чоплуси полиш мебиёд ку, одамо дар интизори суханам, сухан намерасад, фақат ҳама дунболи ҳамун мешавад. Ин иштибоҳи мо аст, бародар, бародар, иштибоҳи мо қабул аст, қабул. Иншолло, кӯшиш мекунем, оянда такрор накунем ира. Ҳамин сухан, сухана брида мекунад, дигар пайваст мекунад, тамом, ҳамун қатъи вақту соаташ. Иштибоҳ қабул аст, қабул аст. Мавзӯро мегирезем. Такрор намекунем дофи дига, иншолло, кӯшиш мекунем, ки яъне ин чизо такрор нашавад. Ташаккур, Худо нигаҳбонат, бародар Абу Юсуф. Худо. Садуллоҳ, бифармо. Хуб, салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту ба ҳама бародару зирин. Мақсад мавзӯъ, мавзӯи суе, бародаро. Хуб бошӣ. Иншоаллоҳ, хубе, бародар Одил, хуб қайд кардӣ. Дар Радиои Озодӣ дута намояндаи парлумонро даъват карданд, суҳбат карданд. Намояндаи парлумон чӣ гуфт? Намояндаи парлумон гуфт, ки мо, мақсад, о қадар қуввате надорем, ки бироем гап занем. Мо, мақсад, чӣ мегӯям, мақсад, чӣ гум, адабӣ карда гуфта наметавонем ша. Мо зависит мекунем оила аяму Раҳмонов. Мо чанд бор пешниҳодам кардагием, гуфт. Гӯш кардагӣ, худат гӯш кардӣ, бародар Дилохиён, ки гап зади? Юсуфзода ҳам гапа гуфт. Бале, мақсад ина, бародаро, парлумон, одамои парлумон, мақсад, ҳамун ки мешинанд барои Депутат меган, чӣ меган, ҳамо барои ғами мардуми хумон намояндаи халқанво биромадиян, айноми хумон мега, мо чандум чандин борҳо кардагем, мега, мақсад ягон ответ наёмадагай, ягон чи. Баъдан ҳамин бародаро биромадестен, бародаро биромадестен, яка Астанаев чи бай 24 биромадӣ, чи биромадӣ, бо ҳамун фели тоҷикӣ мо монда, ки ма кулобӣ, ма помирӣ, ма иҷагӣ. Ирам ҳамун далолат ҳамура мекунад, ки хун монда шишта буда ҳамура. Охи гурӯҳи 24-а ислоҳа кия чия, бародаро, фарқиш ё биромадан фаҳмодастанд, ки ина инами одам тайёра, инами одам ҳамфикра ба мо, инам бародар дорем, мо тоқа нестем. Ё вазифашона ҳамаш бачани тамомшон кардастанд. Будрои ҳар гуфтам, худо мегӯянд, ки ҳар як одам дар Тоҷикистон 9 миллион аҳолия, 9 миллион мнение мешавад. Ин бародарои мухолифам ба худшон ҳамаш мнение доранд. Будро иша гӯш ку, будро уша гӯш ку, ба хита бифаҳм, ту хита мақсад пурра кохӣ. Ту чӣ гуфтасти, чӣ ба биромадӣ, чӣ биромадӣ? Ҳайрон мешавам ахил дада. Бародари азиз, сари масъалада агар биёем, ҳамин солҳои светкишида, мисол, худам чи як ҷавон, ягон бор фикр кардагӣ ҳастӣ, ки мисол ягон чи бояд ман мисол як чизе бояд ман пайдо кунам, ки мисол хонаҳом ба камтарин масраф гарм шавад, мисол биёмам дигар тапак истифода набарам, як чиз дигар қати хонама гарм кунам, биё як чиз дигар, як рӯшанӣ пайдо бигирам ба хонама, шам нахарам, саралкара насӯзонам? Хеле ягон тасаввурот кардагӣ ҳастӣ дар зиндагӣ, ягон кӯшиш кардагӣ ҳастӣ худат? Бародар, ман худам, бародар, ман худам Асанаев, ман худам шаҳр зиндагӣ мекардам. Гуфтам, бародаро мебуран аз шаҳра, мо свет проблема нест, 24 соат ҳаст. Хай, вақте ки ҳамун хонаи бобо момагӣ мерафтем, свет набуд, мегирехтем, бародар. Гуфтам, очаги бар ман гуфта, ки бояд оча наместем, инҷа хунука исус. Ин бародаро деҳотӣ чӣ қадр тоқат мекардан, ҳайрон мешавам. Ин оғозе ки биромадан, бо қадар бо ина намефаҳмидагиҳо фаҳмиданд, ки свет мона фурӯхтаистанд. Ӯ ҳар соле ки зимистон мешавад, ремонт рафтеса, ремонт рафтеса. Ин ремонти мо 30 сола буд нашидаста, ремонти мо 30 сол шид. Ай ремонт кай Тоҷикистода буд мешавад? Мо бояд хезем, ӯ лаънатӣ сари давлат буд, агар ремонт кунем, бахи мо светоқиш ремонт мешавад охи. Бале, бародарои азиз, як чиза дар ҳамин ҷа қайд кунам. Айнан дар ҳамин вақти рафти барнома ро паровна 100 одам подписаться кардааст дар канал. Ман дида истодам, дар иҷа 100 нафар подписаться кардааст. Яъне ки боз агар мо яксаду бигем, ки 37 нафар дигар агар подписаться кунем, канал мешава 8000-и туғрӣ мешава. Ҳозир 7600, бигем, 863-та аст. Яъне ки кам тараки дига мондааст ба ҳамин 8000 шидан. Агар бигем, ки жалко надонен, бигем, ки ҳамон ҷиқидани ҳамон кнопкара як бор подписаться-ра биҷиқен, ҳамира ҳамин барнома дар ақаллан 8000 шава канал, бозам барои мо як, бигем, чизи дига мета, як толчоки дига мета, боз як қувваи дига дар мо мета, ки на мардум мехоҳанд ин чиза гуфта, бозам як кӯшиш кунем, ки боз дигар барномаҳо баротон боз ҷолибтар як омода кунем. Ана, бародар, охир сухан бугум, бародар, биро мерам. Охир сухан, ҳамин халқи мардуми тоҷик да, бародаро, илтимос, биё ҳамин фикрое ки разделить кардастем хумон аст, 30 сола фребмон кард кулобӣ, ту помирӣ, ту ғармӣ, 30 соли умрмон гузашт, 30 сол қафо задагем. Иншоаллоҳ, ки қариба и давлатам ба дастмон биё, иншоаллоҳ, як президенти мардуми ҳамонем. Бародаро, бо хеле ҷон кандан дар коре, ки ба по хезондани давлат. Бародаро, биё бас кунем пурсидани хеле саволҳои бемаъне, бемантиқа. Мақсад ай пишти як пешравӣ монше мохи то кая дига мебурем, эфиродам гап мезанем, то кая чӣ мекунем, як хелсабу мақсад ягон пешниҳодо канда кора, пишти кор шанда ко дига чанд қай шид нашид, фаҳмидем чанд қай, бародаро. Душмани Астанаев, хуш омадӣ, бародар Садлу, худованд нигаҳбонат боша, эҳтиёт кунӣ. Душмани Астанаев рақами як аст, бача сафтанам. Фармо, бародари азиз. Ҳа, биё. Марҳамат, душмани Астанаев. Ё як кас дигар қабул, бародар, башка хӯрдаист. Турбо задаист, ба фикрам. Ва бояд ин рости поён хеле одам зиёд аст. Хеле чӣ фикр дорӣ? Суҳбат мекунӣ қатишон? Е, биё айсар буд. Биё айсар будрум, ки часпидаист бахт. Айсар будрум. Ана. Дӯстои азизам, ҳамватанои бениҳоят, бигем ки гиромӣ ва олиқадр, агар як кӯшиши дигар, гуфти ҳамун гапо, ҳаму подписаться ва лайкотон, агар, гуфти ҳамун гапо, ина уже 79-та, ана қариб омад, гуфти ҳамун гапо, 8800-та мешавад. 100-тай дигар, як бор дига меҷиқин ҳамун кнопкора, иншолло хуб мешавад. Воқеан ҳами канала ташкил кардагӣ яке аз сабабош, ки мардум ҳам хел каме озодтар суҳбат кунанд. Баъзан ҳолатҳо мешавад, баъзи мардум эҳсосотӣ мешавад, чизе гуфтанӣ аст. Гӯем ки дилам омад, ана гӯем ки дигар на он қадар ҳолатҳои чӣ мешавад. Барои ҳамон ин канала сохтем, ки мардум, яъне ходим, яке хизмати халқ бошад ҳамин канал. Мо ҳам кӯшиш кардем, ки дар хизмати мардум, яъне шумо бошем, ҳамватанои азизам. Бобои Одил чизе шид, ки интернеташ ба фикрам мушкилӣ карда истодааст. Медонам, хеле зиёд зиёд ҳастем дар поён. Росте, агар ҳам маира қабул кунам, аммо мутаассифона, ки мо ҳам 3 соат мешавад дар ҳамиҷа шиштагӣ ҳастам. Бобои Одил, ана 3 соат аст шиштагӣ ҳастам. Агар хоҳи, желание дошта бошӣ, қабул кунам, ҳамроҳашон суҳбат кунам. Ҳо, ҳо, бифармо, бародар, лекин камтарак аймо ҳам истаро, ки часпида часпида овоз меяд. Иншоалло, имконият ҳаст, гап мезанем. Барои ҳамус, агар часпидеста боша, биё, чиш мекунем, фикр назари худтаку дар ҳамин бора бишнавем. Чанд сол шид нами свето мембра, худам чун мардак, мисол гирем, ягон тасмим. Вариант, як вариант доштем да, бародар азиз. Як преобразователь гирифтам, якта аккумулятор, як зарядкатия, баъдам светодиодо ҳастанд ку, ҳамн светодиодоро ҷура дар центр бурдем, задем, сим кашидем, овардем то аккумулятора. Дар аккумулятор мезанем, як ду ҳафта, агар дурӯғ нагӯм, 3 ҳафта ҳамо аккумулятор ку ва ҳамо аккумулятор мешава, кайкора пеш кунем. Дар масъалаи гармитӣ ака ягон фикри чӣ накардем. Хай, ака, ҳаму гуфтаам гапо, ки ҳам чиран гам менем, заводан гам менем, ки кай тапак истеҳсол менем. Воқеан ҳам, бобои Одил, яъне ки яке аз он мақсадҳо, орзуҳо ва ормонҳои, бигем ки ман ҳамин аст, ки мо Тоҷикистона на танҳо дуруни шаҳра, балки қишлоқҳоям, яъне ки ба тариқи отопление карда шавад. Яъне ки ҳар як қишлоқ бояд, ози қишлоқҳои мо контроль надора, размер надора. Ҳар як қишлоқ бояд размери хича дошта боша, аҳолии хича дошта боша, больницаи хича ба ҳамун қадар аҳолӣ дошта боша, мактаби хичам ба ҳамун аҳолиши дошта боша, ба ҳамун қадар хона. Дар як қишлоқ ки агар ки 100 хона иҷозат боша, 101-ум хонаи дигар сохта нашавад дар оҷа. Дар 100 хона, мисол, канализация бояд гузаронда шавад, дар 100 хона отопление гузаронда шавад. Яке аз ормонҳои ма ҳамин аст, ки бояд ҳамин хел порядка шава, ҳамин система, ҳамин отопление, ҳамин чизҳо, ки гӯем ки ҳамин мардум роҳат кунанд. Як бор хонаҳо, сохтани хонаҳо бе ягон проекти давлатӣ набояд сохта шавад, аввалин чизе аст. Дуюмин чизе аст, ки набояд хонаи тоҷики мо, дигар тоҷикистони мо айлой бошад. Кадоме ки ҳам заводҳои кирпич доранд, налог наспоранд як чандин сол, аммо бо банкҳо кор карда, барои мардум як ғишти, бигем, пасттарин нарх қати кредит. Ти хона карданӣ ҳасти, ина мерай, кредит ғишта бояд бигирӣ, биёри, чанд қадар корита, ина моҳона 30 сумияи, 40 сумӣ споридан бигӣ, 10 сола кредит бигӣ, 20 сола кредит бигӣ, ғишта хонаат муҳим ғишти пухта қатӣ бошад. Бояд як проектҳо қатӣ созем, ки ҳамин як инсони даромадагиам роҳат кунад, бояд роҳат кунад дар оҷа ва зиндагӣ мекардаги инсонам роҳат кунад. Ақаллан ҳамун гӯи гову пору ҳаст, дар асл бигирем, пору бояд ӯ заминода мона, ҳами хел дигар мо насӯзонем. Мо табиата сӯзондем. Воқеан мо мардуми Тоҷикистон, бобои Одил, мо табиата сӯзондем, ҳамара сӯзондем, хорам алов кардем, хорора дравидем, алов кардем, нон пухтем. Ана бигем ки дарахтҳоро ҳамаро биридем, алов кардем, тапака, алафа гов мехӯра, бо обратно, бигем ки тапак берунда шава, пору шава, ӯрам гирифтем, алов кардем. Имрӯз оҳиста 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 мо табиата сӯзондем, нобуд кардем табиати худ. Ҳосили зимин кам шид. Вақте ки ҳосили замин кам шид. Бале, вақте ки пору дар замин нест, замин ҳосил наметавад. Вақте замин ҳосил надод, мо мегӯм, ки мо ҳам табиата, ҳам бигем зиндагимонро сӯзондем, худмон ба дастмон тамоми ҳаёти Тоҷикистонро дар печка андохтагием мо, барое ки 3 моҳи зимистон мо худмонро гарм кунем. 3 моҳ аст ҳамагӣ хунукии сахт, 3 моҳ мешавад. Яъне ки мо метавонем, ки дар ҳамин 3 моҳ, кӯтоҳтарин вақт аст, сохтани як гармидиҳанда, ки барои ҳамун қишлоқ ба минтақаҳо бигем, ки гармӣ бита, и ягон мушкилӣ надорад. Барои чӣ ман имрӯз ин савола мондам, ки шумо ягон чи тасаввур карден, шумо ягон чи фикр карден, яъне ки ягон намуд шояд гармӣ дода мешид, аммо ягон инсон бигем, ки ин фикрҳоро кардагӣ нест. Аз он ҷумла манам як вақтҳо камкам фикр мекардам, ки шояд шава, ҳамира кадан дар кор аст. Аммо бибинен, як чизи оддитарин аст, ки ман дар ҳамин Аврупо дидам, дар ҳамон кӯи Татра гуфтам ку, ҳамон тарафҳо як вақто як бигем, ки диданӣ рафта будем. Як намуд инам хеле круглый, инаме стакан ворӣ, ака ҳаҷми ӯ калон аст, калонтар аст, ҳам хел круглый оҳани ғафс аст, қавата дурнушта ба фикрам хок андохтагӣ аст, қум андохтагӣ аст, дар дарунаш чизе андохтагӣ аст, гарм аст. Ва танаи ҳамида ай дурун ҳами як намуд турба аст ку, тез гарм мешава. Ҳам Россиё даста ку, газа гирён мекунӣ, ова гирён мекунӣ, газ дар мегира ку, тез гарм мекуна, ова мета. Ҳамтари металл турба ҳаст дуруни ҳамида ку, ҳам хел печондагӣ аст то ҳами болоша. Аз як тараф турбаро айҷа бировардагӣ аст, айсам бировардагӣ. Баъд бо дар дохили, дар дохилаш боям хеле як турбаи, бигем, ки як чи аст ку, намесӯза ку, ранги шифер варина, асбисни турба варин мега ку, ҳам хеле майда, ҳамита дохтагӣ аст дар дурунаш, бигем, ҳуй мешава болош, ҳамита дохтагӣ аст. Дуруни ҳамура ку, ҳам хел гирдша кругом ҳам хел спиралам печондагӣ аст, спирала, спирали оддира печондагӣ аст. Якта регулятор мондагӣ аст барои ҳам спирал, ӯ мобайнд аст, дарша болоша дарша маҳкам мекунад. И турбаам тарафтагӣ болода як бак дорад, дар дохили бак ов рехтагия. Аз поён ҳамун турбае ки биромадагӣ аст, ӯ турба рафтагӣ отопление кардагӣ аст дуруни хонаоша, бо обраткаша оварда боло хати дар дуруни ҳам бак рехтагӣ аст. Ҳама ов тов хӯрда, бакда рехта, бо айси тов хӯрдан мегирад. Поёнда якта насоси майда як мондагӣ аст, ки ҳама ова гонять кунад, майда майда сир кунад ова. Ҳам плитара гирён мекунад спиралаку, и дурун ки маҳкам аст, яъне ки чӣ хеле оҳанҳоро ов мекунанд ку, дарша маҳкам мекунанд ҳамтари газ қати, и дурун дам аст, маҳкам аст, яъне ки ба ҳамон ҳаври гармӣ спирал ку ҳам гарме мешава, ки дурун ӯ ҳамун турба бениҳоят сахт гарм мешавад. Мисли ҳамун Россияда ҳаматон дидагӣ ҳастен, ова гирён кунед, дар мегирад, хеле гарм мешавад. Моторчара гирён мекунад, ҳашт нӯҳ дар хона, нӯҳ дар хона, якама дуюм этаж аст, бу гирёнаш мекунад ку мотора, ованам хеле циркуляция болову поён қатъи ҳамта насос ҳамта тов доданаш мегирад. Ҳашт нӯҳ дар хона ҳами қадар гарме аст, ки на алов мекунад, на як чиз дига мекунад, на хича ғам метавад. Яъне оддитарин чизе, ки инсон метавонад хонаоша гарм кунад, балки бе ягон алов. Хоб, ин мегӯем, ки мо свет надорем, қувваи барқ истифода наметавонем кунем. Мо мегӯем, ки мо свет надорем, мо дар хели спирал истифода карда наметавонем. Согласен, спирал истифода карда наметавонем, аммо ҳамин тариқ мешавад, ки бозам печкагиша созӣ, бозам дуруни ҳам печкара медави, ҳамун турбае, ки тез гарм мешавад, бозам ҳамун турба қатӣ матат кунӣ, дуруни ҳамура пир кунӣ полный рост, бозам таш дар ҷои кимир кунӣ, алов кунӣ, кам тарака кимирчаро агар партофта монӣ, кам тарака, яъне ки спокойно метавонад, ки ҳамон ови тура гарм кунад. Ва як насос дар кор аст. Дар ин ҳолат мо қувваи барқ зиёд истифода намебарем. Дига Эмомалиам намега, ки зимистонда ҳама плитаҳоро мезанану дига хонода тоқат карда намешавад, яъне ки чиёш қувваи свет мембара. Метавонем, ки як насосча Тов додан мегира, ягон мушкилӣ надора. Не ки аммо моро ақлмон намегира ҳамин чиза карданда. Мо мардакҳо фикр намекунем. Проблема дар зано нест, проблема дар мардо аст. Иҷа фақат баҳона як чӣ кардагӣ ҳастанд: ман савод надорам, ман хондагӣ нестам. Ту чӣ мехондӣ? Мехондӣ, хоб, ина ту рафтӣ, саводи математик шидӣ. Хоб, ту рафтӣ, намедонам, саводи як чизи дигар гирифтӣ, бозам мегуфтӣ, ки ман ӯ савода надорам сохтана. О, зиндагии мо дар мушкилӣ, ки вақте мебинӣ, модарат замуҷа хиник аст, мебинӣ, занат хиник аст, медонӣ, гӯдакҳо дар хиникӣ аст, бояд ту мардагиро фикр кунӣ, бояд ту фикр кунӣ, ки чӣ кор кунам, на ин ки фикри ҳамин тирам занак бикунам. Ман бисёр дар қишлоқҳо мушоҳида мекунам: бечора зан саҳар говҳайкунӣ мерава, ҳамроҳш сатил мегира, мерава. Хеш таборои худам баъзан вақтҳо занг мезанам, саҳар гов ҳайкадистай, як ду гов дора, ҳайкада рафтистай, ҳамроҳш сатил бурда истодааст. Чӣ ба дар раҳо агар гово случайно ҳоҷат хазо кунад, бигира, дар дарни сатил медозад. Зимистон мешавад, дар вехи печка мард ҷома пӯшидагӣ, занак алов абдоз, хунук шид хона, алов ки, алова ки, хона хунук шид. Ман ҳайрон ҳастам, шумо мардак ҳастен, чӣ ба як чизе ки урус сохтагӣ аст, то имрӯз дар ҳамо остановка карден истодем? Чӣ ба тағйирот наметен шумо? Чӣ ба кӯшиш намекунем дар тағйирот кардан? Фақат гунаҳгор, гунаҳгор, як одам гунаҳгор: ӯ мара намонд, ӯ мара намонд. Фарз кардем, ӯ шуморо монд, чӣ кор мекунем? Ҳичи. Мо фақат баҳона кардана дӯст медорем, мо ҳамун дакала як кас задана дӯст медорем, мо кардана дӯст намедорем. Намемона, мега, э, ӯ намемона иҷа кардани, э, иш наме, не мемона тра кардани. Чӣ ба ту намекунӣ ҳамин чиза? Кӣ тра монеат мешавад дар ҳолате ки як гармидиҳанда дар хонат бисозӣ? Кӣ монеаи ту шидагӣ аст? Мебахшену, не, и реал ҳаст, бовар кунед. Ман дар қишлоқ баъзан рӯзо, мисол, мерафтам, як шав мешид, баъзан шаво, мисол гирем, хай, ҷуро қати як ҷода мерай, мешинӣ, баъд аю шав гашта омадести, ними шав хонадорӣ мекунанд. То имрӯза барош дар хонаш баня намесоза, як душавой сохта наметавонад дар хонаш. Дар бари оғили гово рафта, гуфти ҳамн гапо, дар бари гово овозӣ кесте, мега: хунхе, буда буда, ях кардам, ях кардам, буда буда буда, биги сатила, биги сатила, биги бар сатиламон, кружкарамон, ирамон, урамон. Мардак давидай хона рафтай, ҳайқафош занакам овоз ке, биша ӯ ҷил ҷайдан ҷамъ кардесте. И хиних хурд уже и мардак. Аммо як бор ҳамин кора карди, хиних хурди, дофи дига як бор фикр намекунӣ, ки бес як душ сохтан дар кор аст, як удобство кардан дар кор аст. Ҳадди ақал барои роҳати худат як удобство кардан дар кор аст ё ки не? Баъд мо гуноҳро дар калаи кас мезанем, баъд мо мегӯем, моро як кас намемона. Дар хонатон душ сохтан, ҳам қишлоқода як душевой дар ҳамн хонае ки хоб мекунен, як тарафашда як дар карда, девол ӯ тараф. Ҳози замона дига диден, Россияра дидестен, ҳама дар дуруни хонаҳо сохтестан. Хоб, шумоам ҳам дар хонаи хобтон аз тарафи дигараш як тараф як дарк шуда, як душавои сохта, дуруни хонаро як удобство кардан, ҳамирам шумода намемонад? Намемонад ҳамин кора кардан шумода? То кай дар асри 21 мо дар дуруни тағоро бозӣ мекунем, Эмомалӣ моро намемонад? Чӣ гап аст аслан худаш? То кай ин чиз аст? Чӣ ба мо фақат баҳона меҷӯем? Ба худо, як хел вақт ку ман инамиҷа аки дигар мегум, ман видеошам дорам, ман видеошам партофтаниям, хафа мешен, намешен. Мо мусалмон ку фақат панҷ вақт ҳами куномон қад саргардонем, фақат кун бояд бишӯем, дигар кор накунем бояд. Масҷиди мусалмоно дар центри Варшава аст, ман съёмка дорам, мепартом, оли бибинед, гирди атрофи ӯро бибинед. Борон мебора ку, помонданӣ ҷо намешавад, анамита балчиқ, парковка, анамитари мошино болои мошин. Мора ки чӣ баҳо бита? Ҳамин қадар мусалмон зиёд шидааст дар ҳамин ҷа, наметонанд 100 доллари, 50 доллари партофта ҳами гирди мачита як парковкара цемент карда, як ҷо карда, як тротуар карда наметонанд, то мачита пеш хишрӯ карда. Биё, мерам, съёмка дорам дар қишлоқе ки ду нафар, се нафар зиндагӣ мекунад, церковь сохтагиянд. Парковкаша бибин, тозагиша бибин, кор атрофша бибин. Як инсон мора чӣ баҳо бита? Худтон як хона бирен, хона ифлос боша, фардо ҳамун соҳибхонаро бибинем, ки дар гарданаш троси тилло задагӣ, форма, либос, мошини қимат пӯшидагӣ, шумо чӣ баҳо метен? Меге кари фарша бин, дар хонааш мера, шишта намешавад. Не ки мо мусалмонора мачита меоянд, гирди атроф мебинад, дар центри Варшава гирдаш ботлоқ, анами тари замино, чӣ баҳо битан? Ҳамун худо ҳам али осмон дидестаем, нигоҳ мекунад, ҳама ҷазир дар ҳам мобайн даромада, худоро зора дорем, мега: охи, тоба кам, худо, ҳам зора кен, зора кен. Охи, хай, мембренам гирди атрофотон, ина зора карден, Европатон овардам, ризқотона дар Европа додам. Хай, ина омаден Европа, ина пул дорен дар кисатон дар Европа, мембрен ду қопча цемент бигирен, ам гирди амро соз кунем, ира дар калай ки бизанем, ирам ҳамин президенти Полша Анҷей Дуда намемона кора кардана. Чӣ ба мо як бор мо худмон иқрор намешем, ки мо худмон намекунем ягон кор? Мекардагӣ инсона дар болош сувор шида наметавонанд ҳеҷ кас. Агар мо ту як инсони мекардагӣ мебудем, вақте ки мо дидем, ки Тоҷикистон накарда истодааст, Эмомалӣ накарда истодааст, мо ҳатман мехестем, талаб мекардем. Барое ки мо худмон намекардагӣ инсонем, пас кира бо таъна бизанем, дар калай ки бор кунем гуноҳи худмона? Кида бор кунем? Дар тамоми ҷои нами проблемара ман дида омадагӣ ҳастам. Дар тамоми ҷо мо мерем ибодаткунӣ, баъзан вақт мерай, бовар ки, табиатат вайрон мешавад. Гирд атрофа мебинӣ ку, э бародаро, биен, 100 долларияй, 200 долларияй, нами 50 долларияй, ҳама ҳами ҷо омадем, як тракторака файрод кунем, ҳами ғаррамбиёра як камтар ришт кунем, биё планировка кунем, як камтарак бетон заказ кунем, ҳами як куб камаз қатӣ мегиранд, меоранд, биё почора баланд кунем, ҳамиҷара соз кунем, биё ҳами чора аврупоиам бибинам, биган ҳами мусулмоно тозаан, охи ҳами мусулмоно як порядка доранд. Баъд мо мехезем, э мора намемонад, э мо, э мардум, ин менталитет аст. Мо бехиш ҳастем, мо намехоҳем кардана, мора намемона, не, мо намехоҳем. Бобои ма, худо раҳматӣ, парник дошт, лимон дошт. Кадом ки аз ан минтақааст, медонад. Кор мекард, раис буд. Ай кор меомад, дар огород кор мекард. Мегуфтанд, ки ҳамсояҳо ояташ охранаи президент тай таваққи хонаи моро хӯрда калон шидагӣ омадааст, дар инҷа ба мара даст бардошт. Мегуфтанд, узбака чишми шайхок сер нашава, агари тари сер намекунад. Раисай бо бибин, дар дарини огород кор мекунад. Лекин меҳнат кардан дар кор аст, кор кардан дар кор аст. Обод худат хонаи худта намекунӣ, мега мора намемонад. Ибодатгоҳ мона гир чобод намекунем, мегем мо намемонад. Инама қанам бовар ки, як хелеш охрана хати мея, намоз мехонад. Ӯ намоз хондеста, дута охрана дига дар пиштистодагия дар ин намиҷа. Мошиноша мебини, охирон модел мошино қати меоянд, ана ҳамун дуруни лоида парковка мекунанд, мебинанд, намебинанд, не, ҳамаш мебинанд, дар даруни ҳамун лоя парковка мекунанд. Ай болои и санг, ӯ санг да поша монда, дуруни ово қати гузашта рафта, дуромада, дар дуруни масҷид намоз мехонанд. Мебинанд намура, намебинанд, не. Ё ки мо мусулмоно ақл надорем? Амра дидем, бес як чира ғажда дидем, як чизи ҷазира дидем, бе ҳамира ислоҳ кунем, ё ки ира мо надорем? Пас фақат барои мо як кас гунаҳгор аст. Кай мо худмон гуноҳи худмона ба кала мегирем? Кай, кадом вақт мо мегӯем, ки бес ҳами гуноҳи ма ҳаст, ё ки фақат гуноҳи як каса биковем? О, ту айб дорӣ, о, ту хато кардӣ, о, ту ин кора кардӣ, о, мара намемона, ана и гунаҳгор аст, ана и гунаҳгор аст. Мегум ку, ман вақт шида мерафтам, ягон ҷо ҷанг мешид, ягон ҳолат, меомадам хонада, мегуфтам, айби ӯ ҳам боша ку, бобом мегуфт, ки ту гунаҳгорӣ, ту гунаҳгорӣ. Яъне ки ҳама вақт бояд ту худта гунаҳгор эҳсос кунӣ, ту худта бояд гунаҳгор эҳсос кунӣ. Саллара мондагӣ, саб сафеда пӯшидагӣ, ришанам хел мондагӣ, шона кардагӣ, руған задагӣ, гуфтиам гапо омадааст, дидааст, тай фукуш ҷазир аст. Ман надидам як бор, ки мун калоно як бор ҳам хел ҷамъ шаванд дар ҳамин масҷиди худмон, бигам: «Бародарои азизам, додарои азизам, шумо ҷавон ҳастед, кӣ моро раҳнамоӣ бояд кунад? Ма бирам мусафедоро раҳнамоӣ кунам, ма бирам ҳамун калонсолоро ҷамъ кунам, бугум: иҷа биен, инамира мо дидестем, инами ман 6 сол шид дар ҳамиҷа ҳастам, 6 сол инами масҷид, инами аҳволай гирдаш, биёен, мода мекардагӣ инсон нест. Ин масҷид ҷои ибодатгоҳай, мо хонаи худо мегӯем, гирди хонаи худомон ҳама ифлосай. Биё, худмон гирди хонаи худои худмон ақаллан як таъмир кунем». Ҳамин гапа ма биром гап занам дар байни ҳамин мусафедо? Ман намефаҳмам, бародаро. Баъзан вақто мо фақат кӯшиш мекунем, ки гуноҳра дар калаи кас бизанем. Не, мара дига хел тарбия кардагӣ ҳастанд. Гуноҳ худам дорам, айби ма аст, ҳамаи чи аст, айби ма аст, ма бояд ислоҳ кунам уро. Агар ки ҳар як инсон худша гунаҳгор эҳсос кунад, ӯ ислоҳ мекунад уро. Агар ки ӯ айба дар якдигар дид, ки дар худаш айб надид, ӯ рафтан мегира ҳамита, ӯ ҳамита рафтан мегира, дигар ӯ ислоҳ намешавад. Фаҳмидем, бародарои азиз? Дар як ҷое ки зиндагӣ кардем, дар як ҷое рафтем ибодат кардем, дар як ҷое рафтем нон хӯрдем, дидем, ки як ҷо ҷазир аст, кӯшиш кунен, агар ки ӯ моликияти шахсии як кас набошад, яъне ки моликияти ҷамъият бошад, шумо кӯшиш кунен дар ӯ ҷамъият. Ман и дафъ гуфтам, мерам дар масҷид, ҳам микрофон ай даҳани дар мило мекашам, мегирамаш, ҳамун наушник шаву, мегум: «Гӯш кун, мило, 6 сол шид ман инамиҷа миём, инами аҳвол, инами аҳволай, аки биё, бас ки як рӯз ҳами мардума даъват ки амира соз кунем. Биё, ин аввалаш ма майли, ҳами 50 долларай, 100 долларай, 20 долларай, ин аввалаш ай ма пули ҳамун сементаш. Ина 2 рӯзи дига катман гирифта, бел гирифта, хизмат кардан намиҷа, 3 рӯзи дига, як ҳафта хизмат кардан, нами гирди атрофи ҳамира рост кардан, чен кардан, план кардан, зада, ина хизмат да бо ма тайёр кани. Мардум ки ҷудай ҳамин миён, Аллоҳ акбар, Аллоҳ акбар, Аллоҳ акбар, биромад рафт, мило гап зестай, биромад бир рафт. Дар пеши худо гӯё ки корша буд кард, кор да дер кардеста, бо медава дуруни лоё қатӣ мерава, дар мошиниш сувор мешава, мерава, лоя дида мерава, нодида намерава, дуруни лоя қатӣ медроя. Бас съёмка ша дорам, ма иҷара съёмка кардаги ҳастам, ма церковь а съёмка кардаги ҳастам, қишлоқо рафта церковь ора съёмка кардаги ҳастам, парковка атрофоша ки бибинен, ҳамин церковь та одам намеояд, якта дута рӯзои якшанбе ягон нами гуфти ҳамун гапо, ҳамун бечора нами уже дигар кор намекунад ку, ҳамун рафта рӯзи якшанбе як крест карда наёя, агар дигар рӯз ҳеҷ ка намерава. Ҳамуса не ки ободай, озодай. Мо дар як рӯз панҷ вақт ҳамуҷа мерем, панҷ вақт дар дуруни лой медроем, панҷ вақт ҳаму лоя меҷиқем, мегзарем, не ки як борам фикр намекунем намура ислоҳ кардан. Як бор ӯ як ҳафтада як бор мерава, ҳамроам баъзеш пиён мерава, баъзеш шёр, не ки як як хатоира бибина, ислоҳ мекуна, ӯро тоза мекуна, як ғаждира бина, мерува як. Ман надидам то ҳамин рӯз. Ки мардуми мо ё ки дигар мусалмон яташ ҷоруб гирифта боша, хизмати гирди мачита карда боша, алафша дравида боша. Ман надидам ин чиза. Ҳамун социальный меа медрава, мерава, ҳаму государственный, ҳаму алаф ҷамъ мекардаги, ҳаму чӣ коре кунан. Ҳаму як бор не ки гил шинонда буданд, хеле пешишда як камтар гил шинондагӣ буданд, дида будам. Не ки пуштиш ҷазирбодай, пешиш созай, пешиш хушрӯай, раҳгарчи ҷо парковка пушт ҷазирбодай. 6 солиса ака бо оли ман 6 сол аст, ма дида истодам. Пеш айма бо чанд соли дигарам хеле истодагӣ ҳастӣ. Хай, майли, мегӯем, вақтҳои пеш одамои мусулмон иҷа кам буд, як дона, ду дона, се дона шояд буд. Мисол гирем, ӯ кам буданд, шояд лозимшон набудам. Пешишда як парковка аст, 20 дона, шояд ҳамон 20 дона барошон дар кор буд, истифода мебурданд, исинда аҳамият намедоданд. Не ки зиёд шида омадагиям. Хулас, камбудӣ ҳамин бародар аст, ҳамира қабул кунем. Чеҳра қати аст, чеҳра қати бародар қабул кунем. Хута ана Абдулло, ҳамин бародари Абдуллоро ба чеҳра қабул кунем, чеҳра қати омадааст. Баъд бигем. Ассалому алайкум, акай Акмал, созӣ, хубӣ? Ва алайкум салом. Ман хел вақт ҳамун мегум, шояд баъзеш да сахт бираса каме, баъзеш шояд хафа шава, бозам бига ки бозам тами мусулмона нагӯ ягон чи, мусулмон любое время прав аст меган. Не ки ман мегӯм ки не, любое время прав нест, дар амалош не прав аст, дар корош. Умедворам, хуб, сиҳат, саломат бошед. Саломат бош. И чӣ гап шидак, ту биромади, як гурӯҳи бисёр бадарғак, як гурӯҳра? Не, бародари азиз, ҳамун як навор аз и пеш кардагӣ ҳастам. Агар шумо метавонед, аз он навор якбор гӯш кунед. Амнози ами Ютуб дар рекомендация да биромад видеои худат, гуфтам беку ами вай ами эфират биромада, гуфтам беку бидром бародар кати ана чӣ. Хай, гӯш кардам, ҳамун рӯзе пагаш да эфир кардӣ, тамошо кардам эфира, фаҳмондӣ. Мақсад, мавқеат охир тағйир наёфта? Мавқеам тағйир меёфт, имрӯз дар эфир будам. Мало ли что, ягон миллионат ваъда кардагиам да. Бародар, як чиза ҳеҷ вақт фуромӯш накар, яъне ки Астанаев ҳеҷ вақт на фурӯхта мешавад, на харида. Ман шӯхӣ мекунам, бародар. Ман хеле одат дорам, ман ба ҷо намекунам. Ба худо, предлагать ам кардан чанд бор маблағам ки наё мегзаронемад, унамуҷа просто хомӯша бира. Предлагать ам кардан ки баргард, ҳатто ки дар ҳамун минтақа, бигем ки муовини ҳамун раис шида, дар ҳамун ҷо аввал ҷавонора кор ки, баъд оста-оста муовини раис, баъд бо мурури замон то ҳамун раисша мебаремад. Ман якта гап дорум, якта мавқеъ дорум, яки дута намекунам. Фаҳмо, имрӯзи барнома чӣ ном дора? Ном дора вообще? Чия вообще? Ин барномаам чанд сол шид ки худат ҳам дар Тоҷикистон ёд дорӣ ки, яъне ки свето зимистоно намешавад. Ман давраи барқай тенҷаку мегам, ватан ободай ку, танқид мекунӣ ватана. Не, ободай, ман нагуфтестам ҷазира аст, мегӯм ки чанд сол шид ки ҳами светора мекишанд зимистонода. Намедонам, мо ҳамин солҳои 90 дар колхозобод зиндагӣ мекунем, ҳамин свет меомад бегаи ку, ҳамин мардум дод чириқа мебардошт, мегуфтанд туя. Ана зимистоно ҳамин ҳолатҳо зиёдтар мешида. Баъд хонаҳо гармиҳо чӣ хел мешид? Мисол гирем, аз куҷо истифода мебурдин, аз чӣ истифода мебурдин барои гармӣ? Рости, ман як чанд сол пеш будам дар Душанбе, ҳамун атрофи Душанбе дар зиндагӣ мекардам, светора мекиштан, хунукӣ дар хоб мерафтем, не ҳезум буд, не ҳичи. Не, пеш пеш аю, мисол, ҳамун колхозобод да зиндагӣ карданда ба чӣ гарм мекардем? Ҳезум қатӣ. Яъне табиата месӯзондем? Хай, насӯзонӣ мембирӣ охи. Мегӯм, ҳозир умеди аз хунукӣ наҷот додани мардуми Тоҷикистони мо ин ҳамин гов шидагӣ аст. Мардум ду чашмаш дар куни говай, кай мекунад ки мо тапак кунем говоро. Ҳамин қадар гово ку айтани мардако гово фикр мекунанд ки дар кӯча ҳамун корро накунанд, кӯчада мехӯранд, омада дар хона мекунанд, то ки ҳам хонадор тапа кунад. Зимистонда ҳамун хонадора гудакош дар хунукӣ ягон Маиб нашавад. Акай Акмал, ози худ маълумот дорӣ, ки ҳамин Тоҷикистон барқа хориҷа да чӣ мекунад, чӣ мегӯянд, экспорт мекунад? Бародари азиз, ба як фаҳмидагӣ ма, ба як чанд инсону ҳамо аз бигем ки фаҳмидагим, ҳозир барқа ба ҳам сари баланд бепул дар толибо додиста, яъне ки Афғонистон да додаиста. Мардуми афғон бародар миллат охи. О, яъне ки гуфтанд, ки афғоно хунук нахӯранд, ино давлати наван, оли маблағ надоранд, ино аз киҷо чӣ мекунанд. Боз ҳамо конфликтое ки шида буд, ҳамо конфликтора ҷошта барои обосновать кардан, барои суханош случайно ошибка кардем, ина мо платить мекунем. Поляна, короче, накрывать кардистай замес поляна, гуфти ҳамо гапо, светами Full HD додистай. Взамен поляна. Взамен поляна. Нами бигем ки шумо мега хеле пул надорем, нав таъсис шидагем, ина мо хизмат даем, ина мо тоҷико бесвет беста, тоҷикистониё света шумо бигирем. Ба маълумотҳо ҳам хел бепул дода истодааст, кӯмаки башардӯстона карда истодааст, короче. Ма як сол пеш буда, як чанд қад пеш ма як барнома хита тамошо кардам, як барномата гашти, гуфтӣ ки ами дар бораи истеҳсол гап задӣ, гуфтӣ ки нами вайда ёки Полшара мисол овардӣ, Олмона мисол овардӣ, гуфтӣ ки агар инам хеле ам хеле чизоро мо истифода барем, инами мисол чӣ қадар тараққӣ меёбад, чӣ қадар беҳбудӣ мешавад. Баъд аму як сола мада савол пайдо шид. Ман ами ва амри Алло ина ма якум бора қади худ рӯпарӯ гап задистам. Мақсад ки дар ами Тоҷикистон 93 фоизаш кӯҳистон, 7 фоизаш ҳаворие. Дар амо 7 фоизаш бо мардум зиндагӣ мекунанд. Заминои мо позволять мекунад, ки мо гандум бикорему гандум ай берун наёя, орд ай берун наёя. Ба гуфти ту, як шахсе ки дар Аврупо камтар бо аймода пешрафта. Не, не, бародар, не, бародар, мо ҳамаи чиза худмон ягон вақт таъмин карда наметонем. Мо баъзе чизҳоро аз худмон зиёд истеҳсол карда метавонем, ки дигар каса таъмин кунем, балки аз худмон зиёдтар бошад, таъминоти дигар кас бошад. Яъне асосӣ чизе аст, ки агар мо ки мо кӯҳистон ки зиёд дорем, бузургтарин чиз мо метавонем ки, яъне ки гӯшт, яъне чорводорӣ кунем ва бигем ки дар бораи паррандапарварӣ, яъне гӯшти мурғ ва гуногун парранда, кавк мисол гирем, дигар паррандапарварӣ дар кӯҳҳо аз минтақаҳо ҷудо карда агар мо кунем, метавонем ки мо бигӯем ки аз ин чизо балки ҳам худмона ва ҳам берун аз худмона, бигӯем ки дигар кишварҳода мефурӯшем, яъне таъмин намекунем. Ози получается, агар ки мо ҳисоб кунем, Тоҷикистон агар ба дар ҳамин кишоварзӣ гандума истеҳсол куна, аҳолиро таъмин карда наметавонад? Наметавона, наметавона. Тоҷикистон он қадар чизе надорад, ки аҳолиро таъмин кунад. Аҳолӣ зиёд талаб мекунад, замини Тоҷикистон мо он қадар гандум дода наметавонад. Магар мо ҳамаи замина дига гандум кунем, ҳичи накунем дига. Не, ту вообще медонӣ, ки талаботи яксолаи аҳолӣ чанд ҳазор тон, чанд миллион тон гандум вообще? Даму чиз гуфта буданд, ростӣ намедонам, дар ҳамҷо гуфтагӣ буданд, ки солона чанд қадар ҳаму тон. Гандум тон. Не, ҳазор, хеле зиёд буд, ростӣ намедонам. Ки дар ин бора кор кунӣ, дар сфера, бигӯем ки метавонӣ ки баъд ҳисоб кунӣ, баъд бидонӣ. Мақсад чи, ба пурсон шидам, ту ҳами як баромадаам хеле статистикара қатъи ана аввал экономикаро, як технологияи развитияро мисол овардӣ, баъд статистика қатъи муқоисаш кардӣ. Мара мақсад ҳамин мавзӯъ маъқул шуд, гуфтам ки бема бародар як рӯз эфир дар бурам, пурсон кунам, ки агар ки нек яке аз аъзоҳои гурӯҳи 24 мара гуфт, ки дар занги телефонӣ қатъи гуфт, Тоҷикистон 100%, гуфт, зурш мераса аҳолия ба гандум таъмин кунад, ба орд ҳам бо вай кунад. Чӣ мегӯянд ша? Наметавона, бародар, Тоҷикистон наметавона, Тоҷикистон таъмин кунад. Ман гуфтам, ки мо метавонем. Вақт дар бораи замин агар бигем, мисол гирем, дигар ҳосилода ман ҳаму оилаҳои мо, мисол бобомон раис дар ҳамин замино, бигем ки кор мекардан, раиси колхоз дигар буданд. Ман мефаҳмам, ки имрӯз барои надодани заминои мо, надодани ҳосилаш, мо табиата ҷазир кардем, мо сӯзондем, мо пору наметем дар замин. Мо замина, мисол, ҳозир як модда биромад дар байни мардуми Тоҷикистони мо, ҳамун раисҳои ҳамун минтақаҳо як модда биромад: гандума медраванд, замин алов мезананд, яъне ки ҳам боқимондагӣ ҳамун реша гандума, поёнош, каҳ паош бояд бисӯзад. Ӯ пору аст дар асл бигирем. Мақсад чи аст ин кор? Намедонам, заминҳоро алов мезананд, месӯзонанд, тоза мекунанд, аки ба дили хед, чун аз дигар ҳашарото тоза мекунанд, ҳамун каҳе ки дар таҳ мемонад, ҳамонро алов мезананд. Яъне иштибоҳи мо сари и аст, мо фақат замина дору додем, ҳам мисли як одами касалӣ ки намехӯрад, чӣ кап қатъиам қувватш медиҳӣ, чанд рӯз қувват мекунад, ҳами ҳамон қувват кунад, худаш хароб мешавад серамно. Ҳамин ҳолат аст. Мо замина бояд фақат аз пору истифода барем, бештарин ҳамиҷа ман мебинам ҳами кӯчаҳоро алафҳоша медраванд, алафҳоро, кӯчаҳоро мошино да бор мекунанд, мебаранд, специально бункерҳо доранд, медозанд, аммо ҳарорати желудкаи гов ворӣ мешавад. Ҳамун дору доранд, мезананд, маҳкам мекунанд, буғ қатӣ пресс мекунанд, ҳамун миқдори худша места, ҳуй мекунанд, мегиранд ку анам хеле штрақова поруай. Ранги ҳама ахлоти гов шидагиай, дам хел бигем, ахлот не, дигар тарз аст. Ура мегиранд, обратно мебаранд, дар замино мезананд, алафа, алафа мегиранд, мепӯшонанд, мебаранд, дар замино мезананд, яъне заминоро пору мекунанд. Дарахтора мегиранд, дарахтора ё намесӯзонанд, ама аппарат дора, мепартоянд, мезанаш, хеле кусок кусок мекунад, бурида бурида майда, ура мебаранд, дар дохили ҳам замин мерезанаш, ҳам хеле чич мекунанд. Ҳам замина бигем ки як ғизо метаҳанд. Баъд як чизи оддӣ аст ки бибин, инаиҷата қаламфур ё ки як помидор ё бодринг, як чиз коридагӣ ҳастӣ, асос бояд овам бояд нигоҳ кунӣ, яъне ки бобои мо дар ин чизо бисёр сахт буданд. Ова нигоҳ кунӣ, мо аз дайроҳо ов метем, баъзе мега э ови дайро софай, намебинӣ, лой надора, лойолу нест, и тоза овай мега. Не, ту иштибоҳ мекунӣ, и об поёнова аст, дигар одамо замин кардагӣ ҳастанд, дар заминошон дору задагӣ ҳастанд, фора нафора дозаи ӯ дору дар ов мемонад, и дар зироати ту зарар мекунад, қоқ мекунад зироатота. Яъне ки ҳар як чиз бояд ҳам источники ови худша ҷидо боша. Агар ки ҳама ови дайро доданӣ бошӣ, бояд бассейно ту боша, дар бассейно хлор бизанӣ, ова химикатша тоза кунӣ, баъд дар замин бояд битӣ. Ё ин ки ҳар як сари замин скваж дошта боша, аз скваж бикашӣ битӣ, ки то ин ки ови дигара натӣ. Барои дигар овҳо серавно хоҳӣ нахоҳӣ як дозаи доруи, як намедонам, як инсон як дарагаротш кардагӣ аст, як дорура задагӣ аст, хуб, як инсон дарахтора кардагӣ аст, борон боридагӣ, дору задагӣ, ов ӯ доза меояд, ҳосил таҷазир мекунад. Яъне дар ин соҳа мо худоро шукраш фаҳмиш ва опти бигем ки ҳамин чира дорем, иншоалло ки мефаҳмем чӣ кор кардан дар кор. Ин мушкилиҳо айнан дар Тоҷикистон зиёд аст. Беҳтарин як саволи дорум, агар ки инами мисол ба ҳамин қадар чӣ мегӯянд, дастовардиёи ба худат лично шахсан худат дар Аврупо чӣ рай худ кардӣ, биё як вақт соаташ дар Тоҷикистон бирай, кадом сферара ту метавонӣ продвигать карда пешбурда? Ман, бародари азизам, ман худам тоқа ягон сферара наметавонам карда, дар ҳолате ки агар дар ҳамаи сфера агар мардуми азизам агар ки поддержка кунанд, ба маслиҳат боша, яъне ҳар як чиз агар ба ҷамъоварӣ, ба фикрҳои гуногун, яъне ки як ба фикри ман нест, ба фикрҳои гуногун агар боша, ҳамаи сферара метавонем ки идора кунам ва бигем ки ӯра ба як сатҳи уровни хуб бихезонем. Лекин дар ҳолате ки мардум агар фақат бигӯянд ки ҳозира гуфтум ку, гап задистам ку, як каса гунаҳгор бидонанд, фақат дар кала як кас бизананд, во инами раҳбара инами бикуна, инами раҳбара инами бикуна бигӯянд, ӯ тарида ягон раҳбари ягон чира ба охир бурда расонда наметавонад, бародари азизам. Ва ма талаби ягон раҳбарии ягон чира ма мерам мегиримам надорам. Бале, гап дуруст, акай акай, ман намегӯм шуморо ки шумо мерен ягон ҷо вазифа мегирен, ман тра шахсан худа гуфтам ки мақсад ки ҳами худат ина ҳози агар имконият пайдо шавад, фарқ надорад Душанбе боша, ай ҳаёте ки дар Аврупо айхид кардӣ, ина мисол ман дар Москва сохтмона айхид кардам, ман алҳамдулилло ки дар тишени як солда метавонам ки уже сохтмонда кор карда, мисол 100%-ам як сфера, сохтмон чандта сфера дора, ман як сфера кор метавонам. Мақсад ки худ Тоҷикистон бирай, естественно мардум да бояд як истеъдодта нишон бидӣ, як мардум қадри гуфтугузорӣ мекунӣ, мисол як моҳ як сол метиҳанд, як испытательный срок метиҳанд, ҳамун соҳае ки ту дӯст медорӣ, кадом соҳаеро ки ту Айудаш боварӣ дорӣ, буброи кадом соҳа, грубо говоря? Дар соҳае ки бояд ман дар кадом сфера кор кунам? Ман, бародар, дар Тоҷикистон ҳамаи соҳа фарсуда аст. Ҳар як инсон мехоҳад, ки ҳамаи соҳара, яъне ба хеле тасаввурот шуда, ҳамаи соҳара мехоҳад, ки ислоҳ кунад. Аммо бигем, ки асос, агар ман желательно дар соҳаи, бигем, ки агар мардум агар чӣ мекардан, ҳамин замин, яъне ки кишоварзӣ, замин агар мардум ихтиёр мекардан, яъне ки ҳамин раҳбарии ҳамира, мисол гирем, ман ба уда мегирифтам. Агар мардум ихтиёр мекард, ман намегӯм, ки ман мерам мешам, агар мардум ихтиёр кунам, ман ба уда мегирифтам, ба он шарте ки боз тамоми мардум якҷоя, яъне ба фикри ҳамдигар бояд кор кунем, на ин ки тура ихтиёрат кунам, бигӯям: ту раиси, ту метавонӣ, дига тамом, э, ин натонист, ин наметавона, чӣ кор кард. Итарида не, дар ҳолате ки тамоми маслиҳат, тамоми кор, тамоми қадамҳо, тамоми, бигем, ки ҳар як ҷора як тағйирот додан, як, бигем, кишти кор кардан, як кор кардан, гарчанд агар дар сатҳи вазирам бошӣ, бояд дар уровни мардум фуромада, ба ҳамроҳи мардум, мардум ҳамроҳ бошанд, агар фарқ надорад, любой кора мардум вақти сарҷамъ шидан, ручной кирка қати кӯҳ шикоф кардагӣ ҳастанд. Оли имрӯз аппаратҳо қати кардестанд, дар замонаш вақте ки мардум кӯҳ шикоф кардагӣ ҳастанд. Агар мардум ҳамроҳ бошанд, дар барм бошанд, маслиҳатҳо битиянд ва маслиҳатҳоро гӯш кунанд, любой соҳара ай уҳдаш мебурам. Не ки мардум ҳамроҳ набошад, ягон таша ай уҳдаш намебурам. Офарин. Не, ӯ аку мардум, гапу дуруст, бародар. Аку ман мақсад намегум, ки ягон вазифадори калон боша, як шахси оддӣ. Мақсад медони, чӣ мегум? Ҳамин бародаро ҳастанд ай Тоҷикистон, дар ҳамин Россия, дар якним сол, дар якним сол ҳамин обеспечение коммуникация, таъминоти коммуникация дар мисол 500-та хона, 500-та коттеҷ, ҳам як замини холия, 500-та коттеҷ месозанд, 500-та коттеҷа коммуникация мегузаронанд: свет, интернет, об, газ ва телефон, грубо говоря, ҳамин чорта коммуникацияро мегузаронанд. Ҳамон бача маълумоти най мактабиро надорад, оли маълумот, оли майли, якним сол, як соли корӣ шуда метавона бурад дар Тоҷикистон як деҳара, ҳами таҷрибае ки дар инҷа гирифта, метавона як деҳара бурава. Ҳам хеле, то есть ҳами таҷриба қати метавона як деҳара полный коммуникацияша монтаж кунад. То есть настолько то дараҷара мардум, ну, дар практика, вақте ки дар амал мекунӣ, чӣ қадар таҷриба зиёд мешавад, чӣ қадар ту кадр мешавед. Мақсад ман барои он савол додам, ки дар Аврупо шахсан чӣ дастоварде дорӣ ту? Мақсад хеле савол, як саволи бародарона да. Ман гуфта истодам, ку дар Аврупо ҳамаи дастоварда, бигем, ки яъне ки фикрҳо, аввалин дастоварде аст, ки фикрҳо тағйир ёфтан аст дар ҳамаи сфера, дар зиндагӣ, идея мебинӣ. Аввалин чизе аст, ки Аврупо, мисол, вақти омадӣ, ин чизе аст, ки фикри инсон, яъне каме тоза шидан, боз равшантар шидан аст. Бигем, ки дигар ака боқӣ муга гуфтум ку, агар дар тамоми соҳа вақте ки мардуми азиз ҳамроҳат боша, вақте бо мардум бошӣ, ҳамаи соҳаро ай удаш мебурой. Вақте ки агар бо мардум набошӣ, мисли Эмомалӣ Раҳмон борӣ, агар президент тамона, вақте бо мардум нести, ай уҳдаш буромада наметавонӣ, барое ки поддержка надорӣ ба мардум. Ман гуфта истодам ку, аввале ки ман даъвои ин ё он вазифаро надорам. Дар ҳолате ки агар мардуми азиз бигӯянд, ки мо бародар Астанаева мехоҳем, ки инами соҳада раҳбарӣ кунам мардума, ҳамроам фикр мекунам, шояд қабул кунам, шояд бугум, ки не, бародарои азизам, ман намехоҳам, ки мисол конфликт дар байнамон бошад, шояд ҳамроам бо фикр кунам. Не ки мардум ҳамроҳ боша, ҳамаи кора мекунӣ. Агар бемардум бошӣ, бехалқ бошӣ, чӣ кора? Анаки биё, ба саволи аввалина биёем. Вақте ки ту ай гурӯҳи 24 ихроҷ шидӣ, яъне ки худсарона мекунад, самостоятельно шидӣ, и як чиз дора, преимущество ту кам мешавад, ту тамоман преимущество, ту қувват надорӣ, ту Ман, бародари азиз, ман ҳами тасаввурота дорам: вақте ки мардум мара поддержка мекунад, бародар, мардум ҳаст. Инами як барномада зиёда аз 100 нафар ози омадан подписаться, и қадар дӯсто биромадан, гап задан, и қадар мардум. Вақти халқ агар дар гирдит боша, ҳамватанат дар гирдит боша ку, ту ҳеҷ вақт намешканӣ. Ту агар гурӯҳ бошӣ, ки тура ҳеҷ ка поддержка накуна. Додоҷон Атовуллоев, як ҳаракати сиёсӣ, як гурӯҳи ватандор, 30 сол шид дар, бигем ки, муқобили қариб Раҳмонов, қариби 30 сол мешавад, аз Аврупо истод, дар тамоми телеканалҳо биромад, мубориза бурдагӣ аст. Не ки вақте ки ҳамин бечораро дар гирдаш мардум ҷамъ нашидааст, ҳамун гурӯҳ аз ҳеҷ кор карда натонист. Не ки ман танҳоам бошам, агар ки мардум боша, ман ҳастам. Агар ки ман гурӯҳ бошаму 500 нафар гурӯҳ бошам, вақте ки миллат дар барад нест, вақти миллатра қабул намекунад, ту ба ҳамун гурӯҳ там ҳеҷ ки ҳастӣ. Гап дар сари танҳо гурӯҳ будан. Ман танҳо умедам, бародар, ман ягона умеди ман мардум аст. Агар мардум мара қабул кунад, ман барнома мекунам. Мардум қабул накунад, ман ягон грамм дигар хидма ғамам наметам ва мардум да хидма пихатам наметам. Майлиш, саломат. Гӯш кар, иҷа як масъалае. Вақте ки ту хориҷ мешавӣ ай ҳамун гурӯҳе ки идеология вай гурӯҳа ту продвигать мекунед, як аз фаъолои гурӯҳи 24, это раз. Во-вторых, вақте ки ту мебурӯи ай гурӯҳи 24, ихроҷ мешавӣ, мнение мардум нисбати гурӯҳи 24, нисбати сиёсату идеология гурӯҳи 24. Бародари азизам, бародари азизам, бародар, биё як чира кутутар бигӯем. Гурӯҳи 24 бугум, гурӯҳи 24, бародари азиз, он гурӯҳе ҳаст ки удар мешава ами. Гӯш кун. Не, не. Намегум, тасдиқ намекунам, ман савол метам. Ҳами амали ту удар па репутация гурӯҳи 24 намешавад? Не, бародар, бибин, бародари азизам, аввалин кори сабаб шидагӣ аст, ки ҳамин номи гурӯҳи 24, бигем, ҳамин сабаб шид, ки ман дар сиёсат қадам бимонам. Яъне ма эътирофи ма, ҳурмати ма дар ин бренд, бигем ки, ҳеҷ вақт иваз шидагӣ нест. Ва имрӯз ма ба танҳоиам агар ки ҳар ҳаракатеро карда истодам, ҳамон идеологияи бренди 24-ра карда истодам. Бозам мардумам мегӯм, ки мардум и, бигем ки, ман танҳо гуфтам ку, ман мисол баъзе суханҳоро наметонистам гуфта, ки то ки ҳамун бренда обрӯш, бигем, нито нашава. Ман озод буданам, яъне ки свободно буда гуфтанам, ки любой гапа мегӯм. Не ки тамоми ҳами ҳаракати ма, тамоми чизи ма барои худи анаму бренди ҳаракати гурӯҳи 24 аст, имрӯзам ва ояндаам. Ана нигоҳ кунда, бародар, ҳамин урусо мегӯянд, ки ба забони русӣ мегӯянд, ки каждый есть противоречие. Мақсад, раз идеология ту, мавқеи ту қатъи гурӯҳи 24 як боша, а смысл вая ном мекунем гурӯҳи 24, просто муборизон тамом намешавад, ки мисол ваиш Ҳизби Наҳзати Исломӣ, Алянси Тоҷикистон, ҳамира айбайн бибарану ҳамин мубориз, яъне ки озодагон ёки озодандешон, озодфикрон ва ғайра. Бародар, фарқ надора. Гуфтам ку, гурӯҳ ҳаст. Ман то имрӯза ва имрӯз ба баъдам ҳамин барномаҳое ки ман бурда истодам, ин ҳамаш ҳамун идеологияҳое ҳаст, ки ин ҳамун гурӯҳи 24 аст. Танҳо гуфтам ку, баъзе суханҳо бояд ман намегуфтам, то ки стараться мекардам дар ҳамун статуси гурӯҳи 24-да шояд туғрӣ нагирад. Ҳамин чизоро ман назар карда, хеле хидма меқапидам. Барои ҳамун тасмим гирифтем, ки ман берун шам ва ҳамун ногуфтаҳоро бугум. Ина имрӯзе ки дар бораи на масҷид ози ман охирон агар гап задам, гӯш карда бошӣ, яъне ин гапа ман гуфта наметонистам дар ҳаракат, барое ки мегуфтам, ки ҳаракат, мисол гирем, ягон гап нараса. Имрӯз мо ошкор мегӯм, и камбудиёра, и камбудиёе ки намиҷо омадагӣ, мардуми Тоҷикистон ё ки Ҳиндустон ё Арабистон, дигар инсоное ки иҷа ҳастанд, ман ира имрӯз ошкор мегӯм, ки биёен уҷара соз кунем гирди мачита. Хонаи Худо, хонаи Худо мегӯ, хонаи Худо мегузаред, талхат мекафад. Ака Акмал, узр, получается, дар гурӯҳи 24 ограничение ҳаста, маҳдудияти озодӣ? Не, ограничение, маҳдудият нест. Не ки баъзе бигем, ки ӯ дигар ограничение нест гуфта, баъд мехези, стриптиз танс мекунӣ. Сухане дар бораи мушкилии масҷидҳо гап задӣ. И ягон стриптиз нест, нахо ки дар гурӯҳи 24 ин сухано маҳдудият бошад. Не, не, мегум да, баъз баъз аки якташа ман гуфта истодам. Баъзан суханое ҳаст, ки оли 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 баъд мегум, ау гапҳоро оли барномаода баъд ора мебарорам, баъд гап мезанам. Мисол, и чизое аст, ки ростӣ бигем, дар аз нигоҳи ман буд, ки ягон сахти бад бирава, агар ягон чизам, яъне дар ҳамн имиҷи бренд. Ман и бренда бигем, ки барои худам и бренди 24 и афзалтарин бренд аст. Ман дар зиндагим аъзои ягон ҳизб, ҳаракат, чӣ набудам, не ки Умаралӣ Қувватов единственный инсон аст, баъд аз рафтани ӯ ҳам боша, бигем, ҳурмати ӯ ва мардонагии ӯ, шуҷоати ӯ инаиҷа ҷо шидагӣ аст. Ман гуфтам, ку ман як сағрай ҳастам, як бор агар ҳамон ҳо ҳо, як бор не, значит, ку ӯ агар ки насли пайғамбар боша, ки неш гуфтам, значит, не, дига фоида надорад. Ҳо гуфтем, ҳо, инаиҷа ҷо шидагӣ, ӯ намебироя, бародар. Аммо ман мустақил ҳеҷ ягон зиён надорад ва дӯстои гурӯҳи 24, ки имрӯз ҳаракат доранд, ҳамашон дӯстом ҳастанд, бародаром ҳастанд ва мо ҳамроҳи ӯ ову алова гузаштагӣ ҷомон ҳаст, гушнаву ташнаву сер бидагӣ ҷомон аст, сина сипар кардагӣ ҷомон аст. Ҷое буд, ки бигем, мисол, баъзе бародаромон ина дуздида шид, кишта шид, баъзеҳо корд хӯрд. Ҷои ӯда ҳар як таймо мебудем. Ҷои мақсуда ма будану мумкин буд, бародар Суҳроб буданаш мумкин буд, ё бародар Ҳоҷиалӣ, ё Убайдулло, дигар инсонҳо буданаш мумкин буд. Не ки хай, ҳамин хел ҳолатҳо буд, ки инами ситуатсияро мо гузаштагӣ. Не ки ҳеҷ вақт инсон, инсоне ки таърихи худша фаромӯш мекунад, ӯ дигар. Ман ин таърихи худ ма ва ҳамроҳи бародарон ма ҳеҷ вақт фаромӯш намекунем. Он нон намакҳое, ки мо хӯрдагӣ ҳастем, ҳеҷ вақт ма дар он нон намакҳо, бигем, ки хиёнат ва туф карданӣ нестам. Барои ҳам, бародар, ҳамаш дӯстом ҳастанд, ҳамаш қатъи суҳбат мекунем. Ёз барномаро тамом мекунем, занг мезана, як таш, дуташ, сеташ, суҳбат мекунем, ҳечи гап надора, бародар. Аммо ман каме хостам, ки ами свободный тар бошам да. Гуфти ҳамон ки гуфти, як рӯз дар интернет дидам, як чӣ буд, ку гуфт, ки замужем хорошо, но без мужа ещё лучше. Як, короче, як актриса буд, тикток да, короче, замужем хорошо, гуфт, без мужа ещё лучше. Саволои ноҷавоб астай. Еще, гуфт, свободно чувствуешь себя, гуфт, когда хочешь, тогда гуляешь, гуфт, так что. Не, ин ақидаи як фосиқҳое, ки зане, ки шавҳар нахоҳа, ман намедонам вая чӣ бугӯм. Не, як тикток да буд, ай пешам биромад як рӯз, гуфт, ки замужем хорошо, но без замужем, гуфт, вообще супер, гуфт, когда хочешь, тогда гуляешь, гуфт. Гурӯҳ хуб аст, бисёр хуб аст, лекин без гурӯҳ бо лучше тар аст. Кай хоҳӣ, ки ҷои хоҳӣ гулять мекунӣ, мегардӣ, мисол, бехавотир. Не, нигоҳ кун да, Акмал, и ами амали худат сенсатсия шид дар медиапространство и тоҷикӣ, интернети тоҷикӣ да, сегменти тоҷикӣ интернет да я сенсатсия шид. Раз, ана боз соли гузашта як каси дига ай Турсия гашт, Тоҷикистон омад. Ду, сеюм, як вақте ки Шарофдин Гадоев роҳбари гурӯҳ буд, имрӯз дар гурӯҳ ягон муносибате надорад. Се, ин мардум савол метаҳад, ки ин гурӯҳи 24, гӯш кун да, бародар, мардум савол метаҳад: гурӯҳи 24 гурӯҳи, агар ки як гурӯҳе, ки бигем, ки як дарахте, ки мевадор боша, чӣ ба гурӯҳи 24 аъзоҳои хориҷ мешавад, ҳатто собиқ хориҷ шид, мега савол метаҳад мардум. Бародар, ман аввалан ки аз ҳамин ҷа ба тамоми медиа, ба тамоми инсонҳое, ки навиштан, чоп кардан, бигем, ки бениҳоят миннатдор ҳастам, ташаккур ҳастам, ки ба як, бигем, ки бисёр ба як ҳурмати эҳтиром навиштагӣ ҳастанд. Бисёр, бигем, ки ҳатто ки звание ветеранам додан. Бо иҷа қатъи занакам шиштем, хеле хандидем, ки гуфтам: «Дидӣ, занак, мегӯй, ки узбек, узбек мегӯй, дар Афғонистон як узбек, гуфтам, маршал шидагиай, дар Тоҷикистон як узбек, ина, гуфтам, ветеран шидагиай, ту бо гап мезанӣ». Камкам бо шӯхӣ ҳам кардем дар инҷа. Ина звание ветеранам қатъи бировардан, бародар. Ӯ маршал Дустум аст, ман генерал ветеран Астанаев. Ягон гап надорам. Мо қад маршал Дустум ҷура шидем. Худат ягон хеле ягон қавми ӯзбекӣ дам дорӣ рагит, а? Тоза қалиғам, бародар. Мегум худ хай ту агани айнуми ӯзбек гап зад, айнуми тоҷик гап назад. Ҳамура мегум, охи айнуми ӯзбекҳо гап зестам. Дар Афғонистон мегум, ки Дустум узбек маршал шид, маршал Дустум шид. Дар Тоҷикистон ина қалиқ Астанаев, бигем, ветеран Астанаев шид. Аки ура таърифш наку, ам ранги худат гирехт, ту ам гирехт, ту гирехт, ту ам. Саломат бошӣ, бародари азиз. Меброяд, як ҳафта пешакӣ гирехт рафт. Лабай. Ӯ медонист, ки толиб меяд. Бародар, ташаккури зиёд. Иншолло, умедворам, ки худатам ва мардумам ба саволҳо ҷавоб гирифтам ва навори пурра дар ин бора ма гап задагӣ ҳастам. Коме надида боша, Астанаев навиштагӣ аст. Астанаев, бале, ман аз гурӯҳ хориҷ шидам. Метавонед, ки он наворро тамошо кунен ва фикр назартона зери навор бинависен. Ман аз ҳама миннатдор ҳастам. Тамошо кардам, бовар кунед, 99% позитивный коммент дар ҳаққи ма буд. Аз ҳаматон миннатдор ҳастам, ки қадар ҳурмат мекарда будаен, эҳтиром мекарда будаен. На, бигем, аз ҳаматон миннатдор ҳастам, дӯстои азизам. Ва ина имрӯзам, бигем, ки хеле аз поддержка и шумо дар ин канал. Айни ҳол, бигем, ки чанд қашидози мо подписчик амонро мебинем. Ана хуб ки гирем, 7887та шидааст, бародарои азиз. Агар як ками дига меҷумонденаш, 8000 мешид. Ташаккур, бародари азиз. Умедворам, ки ягон гуфтани дигар надошта бошӣ. Хайри хуш кунем бо мардум. Саломат боша, ака Акмал. Алло нигаҳбон боша, Алло ҳифзат куна шуморо ва оилаи шуморо. Худо нигаҳбон. Не, дига Акмал нагу, бугу ветеран, бугу ветеран Астанаев. Саломат бошӣ, бародари азиз. Ветеран. Часпид телефона, бародар, телефонро часпид. Дӯстои азизам, ҳамватанои гиромӣ, яъне бародар ба чеҳра омад, хоҳиш кард, ки як бор дуроя. Хай, инам саволоша кард. Дӯстои азизам, ҳамаи айб дар худмон аст, яъне дата, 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 да дигар кас, ки мо 30 сол медонем, ҳар сол свет надорем, аммо кӯшиши ислоҳра накардем. Умедвор ҳастам, ки аз ин ба баъд, яъне ки ҳар яктаи мо дар ин ҳолатҳо, дар ин ситуатсияҳо, бигӯем, ки кӯшиш мекунем барои тағйир кардан, яъне ки хонамон ақаллан обод кардан, як, бигӯем, ки кори хуб кардан. Ба шумо буд бародари шумо, бигӯем, ки ветеран аст, ветеран Астанаев. Ана, дӯстои азизам, то барномаҳои оянда, иншоалло, фардо, бас фардо якта якта барномаҳо дар инҷа ҳаст, ман сар метиҳем. Шумо метавонед, ки кадоми подписаться кардагӣ аст, уведомление ё меояд. Шунидан кай бувад, монанд диданам ҳаст дар инҷа ва дигар дигар, бигем, барномаҳом ҳаст. Ҳар рӯз як барномаи сар метум ё як барномаи саҳаро выступать мекунам худам. Метавонед, ки пайгирӣ кунед, дар канала поддерживать кунед. Ҳамун лайкотона дареғ надорем, гуфти ҳамун гапҳо, подписка тонам дареғ надорем. Прописка кардан дар ин канал бепул аст. Дута прописка кунӣ, сеюм прописка подарка айтада. Метавонӣ, ки прописка кардан мегирӣ, духтар намегзарӣ, граница пересекать намекунӣ, ягон кор намекунӣ, взятка ягон ҷода наметӣ. Прописка кардан дар канали Ходими халқ бепулай, бародаро. Пока ҳамин солашда бепулай, шояд соли дига бо пулакиш кунам, фикр кунам. Бо ҳозирашта пока бепулай, прописка карда бигирен хитона. Саломат, сарбаланд, хонаобод бошен, дӯстои азизам.